Ход событий, именно вот такой подробный, практически невозможно. Почему, скажу, мне пришлось поучаствовать в двух революциях. Одна поддерживать в Афганистане, вот, Саурскую революцию, а потом саму устроить революцию в Таджикистане. Ну как революция? Да, национально-освободительную революцию для освобождения в Таджикистане. От начала и до конца. Вот свои не опаздываю, я сейчас скажу историю, а им я рассказывать не буду, а вам расскажу. Август 92 года. В спальню у командира бригады 15, в спальню у командира 15 бригады спецназ 3 телефона. Засовский, обычный, прямой с оперативным дежурным. Почему? Потому что в бригаде 300 офицеров и прапорщиков. И я им говорил: товарищи офицеры и прапорщики, если один из вас один раз в году позвонит мне ночью, я весь год буду не спать, понимаете? А вы только один раз в году позвоните. Поэтому, в конце концов, пришел к выводу, говорю, все связи ночи ко мне только через дежурного. Ночь, это час, первый час ночи, точно, я уже уснул. Вот, звонок, звонит телефон Засовский, думаю, ну, ничего хорошего здесь не скажут. Если мне ночью идет звонок, мне скажут: товарищ полковник, у нас большая радость, там, да, какое-то ЧП случилось, тебе же будут, или тебя будут драть уже, или мне нужно приготовиться к этому процессу, вот, как командиру бригады. А что бригады? 6 отрядов, 3000 человек вообще бригада спецназ, полно развернутая. Там, тем более Афган прошла, там еще нравы, еще те были в этой бригаде. Вот. Вы знаете, что в Таджикистане это направление оперативной деятельности бригады спецназ. Сейчас скажу вам совершенно секретные данные. Они были совсекретными еще в 1991 году, до распада Советского Союза. 15 бригад спецназ, имея 6 отрядов спецназа, была предназначена. Один отряд на Синьцзян-Уйгурский автономный округ Китая, куда формировались эти вот ребята, все известные, это, с тем, чтобы организовать на территории этого округа повстанческое движение, там это мусульмане, вот, помочь свободолюбивому уйгурскому народу поднять восстание против китайцев в случае войны с Китаем. Один отряд. Второй Пакистан, а по приему был Афганистан. Второй тоже Афганистан. Потом был отряд, и два отряда на Иран еще было. Один отряд был в резерве всегда. Вот. Это западный, нет, восточный, это восточный Иран. Представляете, от Китая и до Ирана это вся полоса ответственности 15-й бригады спецназ. Это специальная разведка. Бригада из отряда, да? Бригада из отряда, 6 отрядов стоит, отдельные отряды, 5 отдельных и один отряд управления, ну, который прямо при бригаде находится. Военной разведки и тогда, и сейчас есть такой закон об оперативно-розыскной деятельности. Согласно этому закону, ГРУ ГШ или военной разведке запрещено законом вести разведку на территории России и Советского Союза. Запрещено нам. И когда началась первая Чечня, возникла целая коллизия. Понимаете? Вроде бы армия воюет, да? А ГРУ не имеет права применять свои силы и средства, агентуру, оперативную разведку, спецназ, да вообще разведку на территории Чечни. Потому что это же наша территория, а мы не имеем права вести ну, какой-то специальный вид разведки. И там, ну, в конце концов, уже закон тогда, знаете, куда, как дышло, куда его уже повернул, то оно и вышло. Вот. То есть это целая была проблема юридическая, правовая и так далее. Одним словом, меня вызывают вип-зал. Все такие бугорки, где-то вот такая, чуть поменьше комната. Говорю, так, товарищ Клочков. Говорю, значит так, и не так, значит, товарищ полковник, сейчас вам будет присвоено звание по согласию генерал-майора. Вы принимаете командование 201-й дивизии мотострелкового на в Душанбе. Вот. Вот. Ваше оперативное подчинение передается ваша собственная бригада, 15-я. Вот с таким составом сил и средств в состоянии сменить власть правительства в Таджикистане, в Душанбе? Я говорю, в принципе, дело одной ночи, вот, или одного дня. Вот, если такие силы будут, вот, без проблем. Вот. Вы берете же это дело. А во мне уже вот, есть вещи, которые Господь ведет, думаю так. А мне что-то не то во мне, думаю. Ну, в принципе, ну, сделать, что взять там, дворец, перебить их, там, ментов, там, кого-то, это, ну, дело достаточно техническое, честно говоря. При наличии развернутой бригады спецназ, которая прошла Афганистан, я немножко скажу хвастливо, ну как хвастливо, с бахвальством, да, мне даже не нужно было ничего приказывать. Вот он, ФАС, ну, я утрирую, конечно, там, такой-то объект в таком-то времени сделать. И работал. Уже командиры отряда знал, что ему нужно делать. Начальники служб бригады знали, что им нужно делать. Командир роты знал, что ему нужно делать. Рота знал, что ему нужно делать. И даже боец узнал, что сейчас получит пенделей и будет делать то-то и то-то. Все. Вообще никто ничего не знает. Никто, сейчас никто ничего в армии не знает толком. Вот. А вот так и воюют. А тогда Таджикистан делился на две группы. Одних звали Вовчиками, это были исламисты, которые, они же гимны этого играли по радио, гимны Ирана играли. Вот уже эти чулки начали натягивать на своих баб. Вот. А вторые были юрчики, их звали. Или Ленинабадцы? Я, вы знаете, что говорю? В принципе, в течение, с такими силами, ну, дня 3-4 на подготовку, нужны недели на подготовку, потому что нужно поставить задачи, отработать там, посмотреть по снимкам, где что стоит, покататься по улицам, где тоже что стоит. Вот. И вы знаете, как только мы, вот 201-я дивизия, там была дивизия уже, вот, мы свергнем это правительство, поставим своего. Я же не спрашивал, кого не собираются ставить. Мне по барабану было. Я свое дело сделал, вот, а потом вы ставьте, хоть обезьяну там ставьте. Вот. Говорю, как только мы это сделаем, в Таджикистане не будет ни Вовчиков, ни Юрчиков. Будет один русский солдат-оккупант, который подарил свободу движения таджиков. А что вы хотите? Опять мы русские будем сейчас что-то делать для вас, а потом опять станем у вас оккупантами. Может, в то время уже началась эта бодяга, что вы пришли, мы построили заводы, фабрики, каналы, гидростанции. Оказывается, мы оккупанты у них там, понимаете? Вот такие оккупанты были. Я говорю, вот. Одной из задач было прямо написано. Содействие организации, подготовки и направлению деятельности партизанских и других сил вооруженного сопротивления в тылу противника в интересах операции вооруженных сил и Советского Союза в целом. Задача бригад спецназ такая была. Вот. Так давайте мы этим займемся, организуем это вот движение, сопротивление, и пускай они и собой разбираются между собой-то. Он поднимает трубку, время 12 часов ночи в Москве, он звонит Гайдару. Говорит, Егор Тимурович, вот командир бригады Клочков предлагает другой вариант. Вот какой другой вариант? Он говорит, пусть сами таджики это и сделают эту революцию, мы им поможем. Говорит, Клочков готов взяться за это дело сам? Говорит, да. Сколько нужно времени? Говорит, сколько времени? Представляете, вот ты спал дома, да, а тебе через полтора часа спрашивают, сколько тебе времени нужно, чтобы менять власть в государстве соседнем? Ну, сколько? Ну, так прикидывай, так прикидывай. Ну, месяца 3, говорит. Вот. Правда, дело оговорка хитренькая, при наличии соответствующих ресурсов. Мне дали все, надо прямо сказать. Ограничений не было. Когда? Ну, когда? Вот, август, сентябрь, октябрь, ноябрь. Вот. Ну, думаю, вот к концу ноября надо уже. Вот. Мы взяли Душанбе, была первая попытка 8 ноября, это, получили пенделей, откатились. Вот, провели штабную тренировку, как партизанский отряд должны занимать города. И 11 ноября мы Душанбе взяли. Что такое специальная операция? Это когда имеются соответствующие силы, подготовленные. Этих сил достаточно, чтобы сменить власть вот таким вот специальным путем. То есть не захватывать Душанбе, там, не менять ничего-то. Берется президентский дворец, блокируются силовые структуры, ну, типа СНБ, КГБ немножко называется, милиция, полиция или бог знает что. Главное, что делают? Главное – это телевышка. Для 90% людей власть – это те, кого он видит по телевизору. Вот так устроено любое человеческое общество. А у меня был список, там был председатель Президиума Верховного Совета Таджикской ССР, был первый секретарь Курганского, Кулябского, по-моему, какие-то еще были обкомы, там еще какие-то были фигуры известные. Вот с ними нужно было обговорить, чтобы решить, кого же из них, ну что, ставить на пост главы будущего правительства, по крайней мере. Я прилетаю день, два, три, встречаюсь с этими вот. Во что превратилась советская партноменклатура к 90-му году. Это конченые ушлепки. Я матом не ругаюсь уже лет 15. Или угробки, понимаете. Это функционеры в крайней степени своего отупения. Вака, Ако, Ако это, ну, по-таджикски, это ну, старший брат Ако у них, вот, а узбеков Ака, Акя. Вот. Ако, что скажете, мы все будем делать. Я говорю, людей поднять надо. В Таджикистане происходит закрепление, укрепление исламистского режима, антироссийского, антирусского. Вы, что нужно делать? Что скажете, понимаете? Вот это функционал, это поздний КПСС. Ведь нужна глава Народного фронта Таджикистана, да? Это фигура, которая должна, ну, поднимать людей, должна гореть освобождением. Не горишь сам, никого не подожжешь, это же ясно. Ты сам загорись, тогда и люди от тебя, может быть, загорятся. И мы сидим с ним, уже часов, наверное, 11 было, вот. И иногда вот бывает какое-то одно слово является вот ключевым, как в стекле есть критическая точка, вот ударил по ней, и все рассыпется, да? Я говорю, командир, говорю, за стене, нет, среди них нет авторитета, понимаете? Он говорит, нет, почему, говорит, Владимир Васильевич, авторитет есть, но 22 года в тюрьме сидел. Здесь он банду создал свою, они уже, говорит, там каких-то зэков освободили, там что-то еще сделали. И вот 40 час максимум проходит, открывается дверь, появляется человек, я так чуть пристал. Знаете, вот был такой портрет Хемингуэя, в окладистой бороде, вот седой чем-то похож, да, вот. Заходит Хемингуэй. Я на него смотрю, такой думаю, вот это кадр. Кстати, у него в документах была Хеми, его звали, это его кличка в документах оперативно была Хеми, да? Ну, от Хемингуэя, чтобы не забыть. Заходит этот Хемингуэй, Акон, я, знаете, хубости, четурости, все это уже в Афгане знала хорошо уже. Вот. Садимся, начинаем говорить. Он создал свой отряд, человек 30 уже вооружил, чем смог. В советское время оружия не было. Это еще начало 90-х, еще оружия еще не было. Потом оно полилось рекой, это неучтенка, а потом-то там не было. Говорю, что? И начинаю понимать, что человек, у него уже группа создана, он понимает, что эта власть, она не наша, это не народная власть, говорит, это мы их исламисты, он эти чулки, по-русски говорит прекрасно, вот, ну, отсидеть 22 года в советских тюрьмах, значит, уже русский выучил, вот. Я начинаю понимать, что человек уже, во-первых, доказал делом, что он что-то умеет делать. Потом у него же есть структура. Он готов взяться, и он говорит следующее. Ну, прошу так, министром обороны должен быть русский. Начальником ГУВД должен быть русский. Я говорю, почему? Мы перегрыземся все. Мы все кланы, Кулябский, Курган-Тюбинский, Ленинабадский, мы все перегрыземся. Русский должен руководить силовыми структурами. Думаю, откуда этого мужика вот такое глубокое, глубинное понимание сущности всего этого. В конце концов, ну, он так, говорит, ну хорошо, я говорю, так. Вот. Он командир. Я смотрю, что он себя представляет, да? А он же на меня смотрит. Восток дело тонкое, Петруха. Это не просто красивая фраза из фильма. Это на самом деле очень тонкое, очень тонкий мир. Он сейчас меня. Командир, у меня там танк один, пушка не стреляет, что-то случилось. Вот. Думаю, откуда у тебя танк взялся? Это я его цитирую. Василий, командир полка, смеется, говорит, Василий, он, говорит, скоммуниздил в военкомате БРДМ 2. Вот. А БРДМ 2, на нем КПВТ стоит пулемет, крупнокалиберный пулемет Владимира. У него капризный затвор. Вот этот затвор от КПВТ можно собрать неправильно. Вот все собрал, вот он собрал, все, а он не стреляет. Не стреляет, я сам понял, в чем дело, говорю, там затвор, говорю, вы чистили? Чистили, командир? Ну, мы все с вами. Вот. Они пошли, два офицера, вот один из них, Саша Мусиенко, кстати, вот, один из них был. Вот. И они пошли туда, вот, ну, пошли, отъехали куда-то, вот. Проходит уже минут 40, им загрузили полное БТР боеприпасов. Оружие не дал, думаю, посмотри, как им будет пользоваться. Заходит Файзали, а у него вечно на свай был, знаете, зелень, они, эта хрень зеленая здесь вот, под губой держит. Вот. Заходит к нему, ого, пушка стреляет туда, куда целишься. Для него это было такое откровение. Ребята пришли, ну, просто пришли оружие к нормальному бою. Ну, выверка прицела называется по-нашему. Они ему прицел выверили, пристреляли его. И для них было такое открытие, что эта пушка стреляет туда, куда ты навешь. Она, то есть, не пушка, а пулемет, конечно. Не пушка звали. Вот. Они говорят этому Сангаку, Сангак Саварфа звали. Он смотрит на меня, он понял, что это не шутка, потому что если он со мной поговорил, после этого ему исправили этот танк на колесах, это БРДМ второй. Броня и пушка, это значит танк уже. Вот. Он понимает, что я тоже ни словами не бросаюсь. Ему загрузили весь это БРДМ гранатами и боеприпасами. Вот. Он тоже понял. Я выяснил, потому что он сидел, зашел за хулиганку, и его блатные попытались нагнуть на зоне. Он его укокошил. Прибил просто-напросто. Ему добавили. Они решили ему еще отомстить за это. Там какую-то, ее перевели в другую зону. Решили там нагнуть. Он и там еще одного хлопнул. Вот. Все поняли, что с этим Сангаком шутить не надо, это, мол, еще тот кадр. И вот так он сидел 22 года, вот эти все дела, уже в тюрьме все ловил себе. Вот. Конечно, 22 года накладывает отпечаток, это понятно было, что у него там с нервами было не все в порядке, но как понимание справедливости жизни у него было полное. Вот и мы, я прилетаю в ККТ оттуда, вот уже, думаю, теперь как доложить? Вот, зачастую спецоперации зависит от таких нюансов, которые даже невозможно представить. И почему так отнесся, я вначале отнесся, не то что снисходительно, а с пониманием, почему провалилась первые дни спецоперации. Я понимаю, что ее настолько сложно подготовить, что все сыграло. Думаю, ну, за день-два что сорвалось, ну, через 2-3 дня поправите, ну, и пойдет дальше как нормально. Думаю, как доложить теперь? Встречает меня министр обороны от Узбекистана, Ахмедов. Вот. Ну, давай, думаю, если я сразу предложу Сангака, не приедет. На Востоке, вот я могу спросить, мне нужно, мне нужно от вас там 10 баранов, я тебе дам за это КАМАЗ, да, на день, там, картошку или там морковку повозить. Разговор на сколько? На 5 минут разговор. Поздороваться и решить, что кому нужно. На Востоке это занимает час, может, 2. Потому что если ты приедешь сразу, это неуважение к собеседнику. Не потому, что они такие тупые. У них есть правила обращения. То есть, если ты приехал, сразу говоришь в лоб, ты его не уважаешь. Ты приди ко мне, спроси, как у меня дела, как что, как погода, как вообще жизнь. Потом мы поедим орешков с чаем, как жены, да. Вот. Это, да, к этому нужно прийти, к пониманию, как люди живут, в какой системе координат они живут. Я говорю, товарищ министр, вот был первым президентом, был председатель Верховного Совета Таджикской ССР. Я им даю характеристику убойную, второму убойную, третьему убойную, четвертому убойную. Он говорит, мрачнеет, мрачнеет. Вот. Вот, он тоже понимает, что из таких людей там выбирать-то некого же для, на пост председателя этого Народного фронта освобождения Таджикистана. Вот. Он так сел, говорит, ну и что теперь? Кого из них? Я говорю, вообще-то, говорю, товарищ министр, говорю, Ахмедов, Рустам Романович, говорю, Рустам Романович, говорю, там еще один есть человек, говорю. Он, говорит, создал уже свой отряд, вооружился, даже уже нашел этого, выгнал уже этих вот исламистов из Курган-Тюбе, вот, уже, говорю, выгнал, вот, и управляет практически, ему сейчас подчиняются там все в Курган-Тюбе. Вот здесь в Курган-Тюбе стоит его структура, он управляет, и стоит наш полк Курган-Тюбинский, 201-й дивизии. И чё ты? А чё ты по нему молчишь? Он 22 года в тюрьме сидел. А теперь цитирую фразу, я ее всю жизнь буду помнить. Он так сидит. Но Квачков, сам бандит, и бандитов подсунуть нам хочешь. Я говорю, товарищ министр, я же не бандит, я говорю, военный разведчик. Ну, я говорю, что шутит так, говорит. Ну и чё? И как будем докладывать Каримову? Я говорю, как? Как-то будем. Я говорю, я же вам доложил. Он, ну, ты хитрый русский. Я говорю, да, не хитрее вас, ребята. Вот. И он по этой методике, по этой же методике, он звонит Керимову, при. Проходит минут, ну, 5-7 я поговорил, потом чувствую Сангак, вот, такая пауза. А он докладывает, они же боялись, что страшно. Каримов еще тот фрукт был. Вот. Вот, вот, хорошо, он здесь, да. Ты отвечаешь за то, что он будет управляем. Говорит, не будет управляться, управим. Хорошо, вези его к нам, ко мне. Вези его ко мне. Ну смотри, это делается. Вот так делаются все эти вещи, ребята, вообще. Всегда и везде. Вот. Естественно, команда прошла, там его привезли, показали Керимову, он его утвердил на каких-то условиях, уже, это я уже не знаю, понимаешь ли. Вот. И дается команда, и потом в Таджикистан, вот в Курган-Тюбе, потом в Куляб пошли. А в Кулябе был такой председатель колхоза, или по-русски, по-ихнему, Раис. Раиса звали Эммали Рахмон. Когда мы сидели пили чай с Сангаком, он нам чай принесил. Со всех складов из Термеза пошло около 10 тысяч или 15 тысяч различного вооружения стрелкового. Пошла мука двух помолов. Мука помола 5,45 и мука помола 7,62. Это как она числилась в этих вот, ну, в документах. Да, вот. Мы же гуманитарную помощь оказываем там. Пошли яблоки моченые, яблоки гладкие, естественно. Ну, там много чего. А? Огурцы. Огурцов не было. У них мы мины не давали. Огурцы – это мина на жаргоне. Мины. А минометов у них не было. Вот. Не давали, потому что миномет, я скажу, миномет – это потрясающее оружие. Потрясающее оружие. Отдельно потом поговорим во второй части. Вот. Ну и к тому, что вот спецоперация началась. Все партизанские отряды пошли наши группы. Группа бригады спецназ, офицер, прапорщик, группа поддержки, радист обязательно. И каждый день шла информация с Таджикистана, как и где, какой партизан отряд чем действует. Никакого отношения к офицерскому составу советской армии это почти не имело отношения. Единицы были. Вот я скажу, самым лучшим командиром партизанского отряда из Курган-Тюбе, там одной район, забыл, какой-то кишлак был, стал зам секретаря спорткомитета района. Казалось бы, ну где спорткомитет, да, и где вообще-то партизанские действия? Там главное, если человек умеет управлять, если есть воля, понимание, для управления очень важна воля командирская и умение, с одной стороны, слушать людей и не идти у них на поводу. Это две вещи, которые вот так качаются всегда. И кто-то в одну сторону перекачнется, будешь с тряпкой, другую тебя самого там или сомнут, или вытянут, или еще пристрелят. И после этого, вот один был отрядов, это Якуб Сарилов, вот, он был наркобароном до этого. Он тоже был против этих вот исламистов, вот. Создал отряд, набрал своих, ну, если не, ну, криминал собрал практически свой. Вот. Но наркота это криминал же, это не криминал этот вот же такой вот, пострелять, побегать, да, это же наркота это все-таки более тонкие структуры мошенничества и преступления. Вот. Он собрал. Итак, мы берем власть. Куда девать Якуба Салимова, наркобарона? Ответили себе. Он стал министром внутренних дел. А кого еще ставить? Кто девушку ужинает, тот ее и танцует. Кто революцию делает, тот и станет. Я почему-то специально, видите, так, казалось бы, многословно вам сказал, а кто будет у нас тем-то? Я говорю, вот кто станет, кто будет командовать, кто делает? Вот кто поднимет Россию, кто сможет добиться победы, вот тот и будет. Я говорю, если это сделает Мария Ивановна, учительница русского языка Мария Ивановна Жанна Даркова, кстати, молодежь сейчас не понимает это слово. А кто такая Жанна Даркова? Знание истории современным ЕГЭшным поколением ужасающее. Мне приходится расшифровывать. Вы знаете, кто поднял Францию на борьбу за освобождение от английского оккупации? Кто? Я говорю, неграмотная французская девчонка, 16-летняя. Ни пэры, ни мэры, ни хер, как говорил Маргошов. Девчонка подняла нацию. Что? Дух есть. Господь есть. Ну, по-другому не бывает. Кто у нас здесь поднял? В Нижнем Новгороде вообще-то. Знатные бояре, дворяне или еще кто-то? Мясник. Староста мясного ряда Кузьма Мин поднял. И Нижний, а потом всю Русь поднял. Староста мясного ряда. Салом ва дуруд, ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Абдухалил Восиев дар барномаи Дурахши ҳақ. Имрӯз хостем каме дар бораи чӣ хел Раҳмонов ба сари қудрат омадааст дар ҳамин мавзӯъ суҳбат бикунем. Ин Калачкова диде ки чӣ мегӯяд. Ин мардако Раҳмонова ино овардагианд. Раҳмонова ягон нафар интихоб кардагӣ нест, ягон маҳал. Мардуми оли ба амеданд ки Раҳмонова как бы то ҳозира мардум 90 чанд дарсад ина бигем овоз метиҳанд. Не, ин мардако омадагианд, бигем ки Раҳмонова сари қудрат овардагианд. Барои ки ҳукумати баъди Советский Союз бигем распад шидан, мардум хайф доштанд ки мардуми тоҷик яке ягон давлати исломӣ бишавад. Хайфи калон барои Русия буд. Ба ҳамин хотир бигем ки ино омадан, бигем ки кори худшона карданд. Омадан Раҳмонова бигем гузоштану бигем ки кори худшона бигем пеш бурданд. Ба ҳамин хотир бояд мо коре бикунем ки Бояд мо коре бикунем, ки як ҳакамате бисозем, ки ягон одам овардагӣ мондагиш набошад, мардум интихобш кардагӣ бошад, бо мардум кае ки бихоҳа, бо истеъфошам талаб бикуна, бигем ин ҳаққа дошта бошад. Имрӯз мо дар Тоҷикистон наметавонем, ки як тазоҳурот бикунем, иҷозат наметиҳанд. Дар як давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, намедонам, ягон давлат ба мисли мо нестае, ки мо Тоҷикистон биҳиштае, намедонам, пешво дорем, намедонам, ҳазор унвон дора Раҳмонов, бигем, ки мо иҷозат надорем, ки бироем эътироз бикунем. Ба чӣ хотир ман ин гапҳоро мегӯм? Барое ки Раҳмонова, бигем, русҳо оварданд. Раҳмонов, бигем, ки Раҳмонов худаш ихе, бигем, мардум Раҳмонов выбор кардагӣ нестанд. Иҷода чанд чизҳои дигар аст, ки мехоҳам, ки бимонему суҳбат бикунем дар ҳамин мавзӯъҳо, ва иншаалло, ки нафарҳо ҳам ҳастанд, иншаалло, ки қабул мекунем, баъд баъзар суҳбат мекунем. Тамошо бикунем, ки як ҳукумате, ки худаш кадр тайёр намекунад, мардум мераванд дар дигар давлатҳо мехонанд, бигем, мутахассиси кори худшонанд, меоянд, мехоҳанд, ки дар Тоҷикистон кор бикунанд, ҳолшон чӣ хелие. Мемонем, навора гӯш мекунем, баъд комментировать мекунем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон Бобоев Барзу мебошам, сокини шаҳри Душанбе. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ман хатмкунандаи Донишкадаи ҳуқуқии Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар шаҳри Белгород мебошам. Пас аз хатми донишкада ба ватани азиз баргашта, дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ корро шурӯъ кардам, яъне дар сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ. Моҳи июли соли 2024 маро бо сабаби гаронвазниам аз мақомоти корҳои дохилӣ озод намуданд. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ман дар тӯли хондан берун аз кишвар ватани азизро дар конфронсҳои байналмилалӣ муаррифӣ мекардам ва бо баҳои хубу аъло донишкадаи мазкурро хатм карда, бо мақсади хизмат ба халқу ватан ба ватан баргаштам. Муҳтарам ҷаноби олӣ, падари ман собиқ корманди Вазорати корҳои дохилӣ мебошад ва дар барқароркунии сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузоштааст. Модарам маъюб мебошад. Худам соҳиби як фарзанд, оиладор мебошам. Муҳтарам ҷаноби олӣ ва муҳтарам раиси шаҳри Душанбе, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям, барои барқароркунии ман дар сафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ саҳми падаронаи худро гузоред. Ман чанд маротиба ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мактубҳои худро кардам. Аз мактубҳо омаданд, вале дастгирӣ нашуданд. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ман намехоҳам ба дигар давлатҳо сафар кунам, яъне муҳоҷир шавам. Хоб, ҳаминҷашда камтара комментировать мекунем. Ҳамин бача, ман мутмаинам, ки ҳамин бача ҳазор бор ай Рустам беҳай, ба саводай, хондааст, барои кори худаш, бигем, ба кори худаш мардак профессорай, метавона, ки ягон кор бикуна, профессионалай, метавона, ки ягон кор бикуна. Ино омадиян, имрӯз мегӯянд, ки тара вазмат калонай, бигем, ки мутобиқат намекуна ба ҳам кор. Дар Тоҷикистон шумо биё бирем, гаиёи моро тамошо кунед, се қадам давида наметавонанд, шикамошон ҳами қайиб, мегӯ, ки наҳум моҳ шай. Шумо меои, як нафаре просто чишмтон сих задагиай, бача ба саводай, намехоҳе, ки ҳамин бача кор бикунад. Ин ҳамиқа мо мехоҳем, ки мо як ҳукумате мехоҳем, ки барои ҳамихелаки нафарҳое, ки дар хориҷ заҳмат кашиданд, бигем, ай суми худшон хонданд, бигем, ки мехоҳанд дар саҳм бигузоранд дар ватан, якам нафарҳо, шумо мутмаин бошед, ки шумое, ки, бигем, ки кадрҳои Тоҷикистон, шумо меоед, якум кор мекунед, баъд дигар нафарҳо. Якум ҳамон нафарҳое, ки азоб кашидагиан, рафтаги дар хориҷ хондагиан, омадагиан ба мисли бародар ӯро имрӯз бигем ки ай кор гирифтагишанд, бигем анами хеле нафарҳо меоянд кор мекунанд. Ин мардак мегӯяд ки ман намехоҳам бирам муҳоҷир шавам, ман мехоҳам ки бигем дар ватани худам кор кунам. Ба мисли ҳамин бародарам, бародари манам гуфт ки ман намехоҳам ки ба ин дастое ки китобҳои осмонӣ хондаму заминӣ, намехоҳам ки биём дар Русия арӯбакашӣ бикунам ё раҳ бирум. Бурдан бигем ки 23 сол зиндонаш кардам. Ин бародарам агар бигем ки ҷои корш наметиҳад, пага мебурояд, мухолифтон мешавад, мешапазитон. Дар шумо ҳам чиз маҳқила. Ин ҳукумат шумо худтон ҳамин зулма мекунед ки мо бигем ки чанд қа пештар бигем ки мо бирем бигем инқилоб бикунем дар Тоҷикистон. Бовар бикунеда мардум, ҳамин Раҳмонов қатъи ҳамин системаш ҳамин коре кардааст ки ҳамин мардум бояд не бигем агар як сол баъд бишавад инқилоб, Раҳмонов ҳамин хеле дорад ки бояд мо ҳамин 6 моҳда инқилоб кунем. Бовар кунеда мардума ба ҷое ки дастгирӣ бикунад, ҷои кор таъмин бикунад, намедонам мушкилии мардума ҳал бикунад, наоборот мардума дора мушкилӣ эҷод мекунад ин ҳукумат. Э мардум, агар ҳамин ҳукумат ҷои кор дошта бошад, ба мардума бития, свет боша, намедонам зиндагии хуб боша. Ман ҳамҷода мебурам 3 соат гап, 4 соат гап мезанам, мегӯяд ки ино 4 та ахмақам биромадагӣ гап зада судия. Э бародарои азиз, шумо дида соде ки Раҳмонов ҳама чизоша ай а то яша нишон додам. Раҳмонов дизда қати фарзандош, қати хисрбачаҳош Тоҷикистона фурӯхтанд, иқаша ба Хитой, иқаша ба Қирғизистон. Ҳама ҳамин камбудиёра гуфтем. Мо мехоҳем ки як ҳукумате боша ки ҳукумате бисозем ки мардум ҳама хуб зиндагӣ карда битонанд. Агар Раҳмонова мехоҳем, марҳамат, ягон мушкилӣ нест. Не ки агар тарафдори мухолифинем, шумо бигем ки дида шуда ки мухолифинам доранд чӣ кор мекунанд. Пешсафаш ба корҳои дипломатӣ нарафтанд, Раҳмонова дар Гага супориданд. Иншаалло ки результаташ ба рӯзҳои наздик мебирояд. Бародар Шарофиддинам бигем ки як қадам ба пеш ба Афғонистон бигем ки сафар кард. Иншаалло ки умедворем ки бигем умедворем ки иншаалло гапош корош мепазанд, мо метавонем ки бигем ки як қадам пеш бирем ва тасмим бигирем ки чӣ кор бикунем ба Раҳмонов. Мо Раҳмонова ҳозир танҳо даъват мекунем ки ба рушдӣ, ба хубӣ бимон, вазифара бира, халос. Ғайри ин сурат чӣ хеле ки худат гуфтагие ки ба хин омадагӣ ба хин мерай, моро бигем ки позитсияи худмона мегирем. Дига агар чӣ хеле ки маҳқилтай ҳамон қадити мо рафтор мекунем ки мо туро аз сари қудрат дур бикунем. Барои чӣ? Барое ки ту дар 33 сол бигем ки свети мардума надодӣ, ҷои кор таъмин накардӣ, миллионҳо мушкилиҳои мардумае ки шумо накардед. Мо мехоҳем ки ба дарди инаи мардум бирасем. Мо мехоҳем ки ҳукумате бисозем ки бигем ки мардуми мо нараванд дар Русия таҳқир нашаванд, бигем ки кидачо накунанд, намедонам тоҷика ҷамшуду равшан наганд. Мо мехоҳем ки тоҷик ҳақи паспорт шава бинанд, честш инамта битиянд. Мо мехоҳем ки тоҷик қадр дошта бошад. Ин Раҳмонов буд ки бигем ки тӯли қасолҳо тоҷик дар Русия беқадр шид. То солҳои 97 98 сола бигем ки калонҳои мо бигем ба Русия мерафтанд. Бовар кунед, на Доғистонаш, на Чеченаш, на рыси местныйш ҳиррики гапзанӣ намекард. Тоҷикҳо зур буданд то 98 сола. Баъд яке чӣ гап шид ки намедонам, тоҷикҳо медонӣ чӣ гап шид? Барое ки Раҳмонов мактаби дуруст накард ки мардум бихонанд. Мардум баъди нуҳумхонишон ба муҳоҷират сафар карданд, бигем ки рафтанд думи Русияро гирифтанд. То ҳолам ки бошад, бигем ки мардума мегӯянд ки чӣ мехонӣ? Мехонӣ по-любому бигем ки Русия мерай. Бозам ба чун як ривояти дигаам ҳамин мардум доранд ки бигем ки хонед, хонед, бозам хонед. Ина бигем ки бо ба тарзи кӯчагиш гуфтанд ки хонед, Путин гуфтааст ки хонед, хонед, по-любому Русия меоед. Ба ҳамин хотир Мардии моро ҳамин суханҳо дилшикаста карда. Ман бихонам, пага ҷои кор намеёбам дар Тоҷикистон. Ман любой кор бикунӣ, дар Тоҷикистон ҷой намеёбӣ. Ба ҳамин хотир мардум дилаш мешкана, мехоҳад ки бирава баъди 18 солагиш, мисол, бирава кор бикуна, биё, ё зан бигира, ё хона бисоза, ё ки намедонам, мошин бихара, ягон зиндагиша хуб кунад, барои ки дар Тоҷикистон кор нест. Хоб, дальше бародарро гӯш мекунем, ки чӣ мега. Баъд, иншаалло, ки баъд мардума қабул мекунем. Хоб. Тоҷикистони соҳибистиқлоли худамонро мехоҳам соҳибӣ кунам ва дар ватани азизи худ хизмат ба халқу ватан ва модари худ бикунам. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ман шукргузорӣ аз ватани азизамон мекунам, зеро бо заҳматҳо ва талошҳои шумо мо, фарзандони соҳибистиқлоли ватан, имконият пайдо намудем, ки ба дигар давлатҳо рафта, хонда, ба ватани худ баргардем. Бори дигар аз шумо, муҳтарам Пешвои миллат, ҳамчун фарзанди содиқи ватан хоҳиш менамоям, барои барқароркунии ман дар сафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ саҳми худро гузоред, зеро ман яккаписар мебошам дар оила ва оиларо аз пушти кори давлатам, яъне дар мақомоти корҳои дохилӣ, мехӯрондам. Моҳи июли соли 2025 расо як сол мешавад, ки ман бекор мебошам. Муҳтарам ҷаноби олӣ ва муҳтарам раиси шаҳр, миннатдории худро барои дастгириятон самимона баён мекунам. Хоб, и бародар чихе бигем, ки хоҳиш кард. Нигаҳ кунеда, бародарои азиз, даъвати ман барои шумо чие? Ҳамун нафарое ки хондагӣ, бигем ки маълумоти олӣ доре, ай дастон як чиз меоя, биёя, интихоб бикунед. Шумо ихе ҷаноби Абдухалил Восиев наёе, наге, биёед, дари мана ба шата бизане, дари ҳамин офиси мана биёед, ба шата бизане, бидроe, бу ки ман инам хеле ҳунар дорам, мехоҳам кор бикунам. И хеле хоҳиш мекунем, и хеле гап не, хоҳиш накунед. Биёе, биг: ман ин кора метавонам, ин ҳамин кора бояд ман бикунам. Ту дар ҳамон вазифа мераи, кор мекунӣ. Шумо то кай гардантона хам мекунед? Муҳтарам Рустами Эмомалӣ, муҳтарам Пешвои миллат, ино дута биё, ака, нагум. Бовар кунеда, шумо бачаҳои басавод, талантовый, айдастон як кор меояд, бозам бигем ки меояд. Бародарои азиз, бигем ки сар хам мекунед. Ту ай кисаи худат хондай, ту на ай буҷаи давлат хондай, на тра Раҳмонов қати бачаш бурда дар ягон ҷо монда бошад, ки шумо хондагӣ бошед. Имрӯз шумо яке, бигем, камтар дусовгир боша ё ки намедонам, ягон чӣ. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бетараф набошед. Биёед, одамое ки дар дохил ҳастед, дар хориҷ ҳастед, биёед, ба мухолифин бипайвандед. Моро ҳадаф мо ягай, мо, бигем ки, ягон чизи дигар намехоҳем. Биёед, Раҳмонова яктарафа бикунем, як ҳикмате месозем, ки шумо дигар хоҳиш намекунед, ки мана илтимос дар кор бигиред ё ки мана восстановить бикунед. Ин чизо бояд аз сари шумо дур бошад. Ту хондааст, меҳнат кардааст, чӣ ту бо меомада хоҳиш мекардааст? Вақте ҳикмат, бигем ки, як инсона, ҳамон нафарое ки мехонанд, тиёр мекунанд, ба ҷои кор таъмин намекунанд, бояд ҳамун университета маҳкам бикунанд. Дар Тоҷикистон, бигем ки, як даст ҳама юрист шидагӣ буд, бовар кун, ҳозир ҳама духтур шида судай. Бовар бикунед, мардуми мо таассубкоранд зиёдаш. Бигем ки, агар як кас ягон кор бикунад, дигар ҳамин мардум ҳамаш ҳамусу меравад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, шумо, бигем ки, бетараф набошед. Нафарое ки дар дохил ҳастед, хоҳиши шумо ҳам ҳамин аст, ки биёед, бо мо бипайвандед. Иншаалло, ки инқилоб, бӯи инқилоб меояд. Бовар бикунед, рӯзҳои наздик мондагие, рӯзҳои ба шумор мондагие, ки мо, иншаалло, ки, бигем ки, дигар намегем, уже дигар амал мекунем. Ба ҳамин хотир бетараф набошед, биёед, бо мухолифин бипайвандед, биёед, суҳбат бикунем. Рақамҳои телефони мо ҳаст, ай ҳамаи мухолифин дар барномаҳошо, ки дар ҳамин описании Ютуб, бигем ки, Тикток, Вайбер, Ватсап, ҳамин чи ҷундоракое ки ҳаста, мо дар, бигем ки, таги ҳамин наворои описания монда, бигем, мемонем. Пайдо бикунем, бародарои азиз, биёед суҳбат бикунем, сари як масъала биёем, чӣ кор бояд бикунем, ки тезтар Раҳмонов айбайн бибарем. Мо бояд коре бикунем, ки Раҳмонов нагреза. Мардум, бовар бикунед, ин ҳавасову ормонҳои ман дорам, мехоҳам барои ин миллат бикунам. Агар Раҳмонов бирава, ин ҳавасу орзуи ман барбод мерава. Ба ҳамин хотир бигем, ки дастгирӣ бикунем, ки мо Раҳмонова бихапем, ки орзуҳои мо ҷомаи амал бипӯшонад. Ҳар як қадами шумо бояд саҳм дошта бошед, ҳукуматдорое ки, бигем, ки дар таможни кор мекунед, именно аэропорт, ки Раҳмонов, бигем, ба ҳамон самолёти навхаридагиш мехоҳад фақат бигреза. Дига Раҳмонов дига, бигем, ба ягон мошин ба граница намерава, Афғонистон ё ки Узбекистон бигреза. Раҳмонов ҳамин озод ҳам Душанбе мехоҳад бигреза. Раҳмонов ҳам медонад, ки кае ки картаҳош бита мешаванд, уже иншаалло ки козир дар дасти мо ай. Ба ҳамин хотир, мардум, шумо бетараф набошед, биёед дастгирӣ бикунем мухолифина. Бозам ман дар Раҳмонов дар тӯли 30 соли, бигем, дар сари қудрат буданаш як наворш дар ман писанд омад, ман ҳамун чиза мемонам, иншаалло ки баъд қабул мекунам мардумо. Хоб, Раҳмонов мемонем, гӯш менем баъд. Дар ҷои холӣ, дар ҷои ором, аъзои ҷомеаи ором проблема создавать мекунем. Проблема мо кормандони низомӣ, баъзан хизматчиён, кормандони прокуратура, милитсия, коррупсия ва дигар хизматчиён. Ҷаноби президент будава кун, инҷа дар гирифт, ҳама сар дуру инҷа дар гирифт, бирав, бирав, хомӯш кун. Анамҷада ман мехоҳам комментария кунам. Раҳмонов, ман ин ҳамиша мегӯям, ки раҳмат ба ҳамун падари номаълумат. Як бор ҳамихе раҳматат мегӯм, барое ки ту ҳамҷа баромадӣ дар минбарат, бигӯем, ки мегӯӣ, ки проблема дар ҷои рост шумо проблема мекунед. Ҳамин гапат рост ай, воқеан ҳам дуруст мегӯӣ, ки дар ҷои рост ҳамин проблема мекунанд ҳамин коргарои ҳакимат. Яташ лично ман ҳаминоа гуфтам, ҳамин ҳакимат то ҳозира паспорти ман дар дасти начальник уголовный розыски ноҳияи Қабодиёна. Баъди вай ман ду паспорти дига гирифтам, барое ки инаш наметиҳад, дигариш мефурӯшад. Сабаб дар чӣ мешавад? Агар уно паспорти мана медоданд, ман имрӯз намебиромадам зидди ту, бигем, дар майдони сиёсат намезадам. Ман мерафтам, ай қафои зиндагим будам. Ман даже гуфтагӣ будам, ман чор одам шоҳид овардам, бигем ки шаш одам шоҳид овардам, даже заявление навистагиан дастошон қатӣ, ки ҳамин инсон дар ягон ҳизби ҳаракат бипайванда, агар мо омодаем, ки зиндон бишем, ҳамин бачара паспорт чабите, бирава, бигем, ки дар Тоҷикистон кор нест, бирава дар Русия кор кунад. Надодам. Баъд вақте ки ман паспорт кардам, биромадам, баъд ту фикр мекунӣ, ки ман дигар хомӯш местам, ки шумо дузде, шумо намедонам, шумо ҳамаи чӣ ҳастед. Шумо чизе ки нагем ку камай. Вақте ки ту, Раҳмонов, намедонӣ, ки, бигем, ки ту начальник милисияи Қабодиёна мо интихоб кардагӣ нестем ва ту интихоб кардагӣ, ё ки уголовный розыска ман интихоб кардагӣ нестам, ё мо мардуми Қабодиён интихоб кардагӣ нестем. Шумо, ту, Раҳмонов, калағавс, ту интихоб кардагӣ. Ана ӯ инсон мана зулм мекунад, ман зидди ӯ инсон гап намезанам, зидди ту гап мезанам. Барои чӣ? Барое ки ӯ инсона ту мондагӣ дар сари қудрат. Агар ман ва ба овози ман меомад, ман қатъи ӯ инсон кор мегирифтам, ба ту вообще ягон чӣ намегуфтам. Вақте ки ту, Раҳмонов, намедонӣ, ки як одама ту дидаву дониста сумша мегириву, бигем, вазифаш метиҳӣ, ту намедонӣ, ки ӯ инсон чӣ кор мекунад, бигем, ба манфиати миллат кор мекунад ё ки ба залали миллат кор мекунад, ту ҳеҷ чиза вақте намедонӣ, ту бояд истеъфо бидиҳӣ. Якум причина истеъфотии ту ин ҳамин чиза. Ӯ чизое не, ки ту барқ надодӣ, ту ҷои кор таъмин накардӣ, ту намедонам иқа корҳое ки дорӣ, бояд мекардишу накардӣ. Ино аки як тараф. Якум причинае, ки ту намедонӣ, ки, бигем, ки зердастои ту чӣ кор мекунанд, ту бояд ба истеъфо бирай. Мо иншаалло Оли мардуми Тоҷикистон, шумо бовар кунед, оли зиёда тасаввур намекунед, ки мо чӣ хеле ҳукумат мехоҳем. Агар шумо бидонед, ки мо чӣ хеле ҳукумат мехоҳем, мардум бовар бикунед, шумо худтон ҳамин Раҳмонова сангсор мекунед, бигем ки як мухолиф ҳамин қапе мебаре, бигем ки меге ки ё ки ҳамун зиндон будагиёро як чаме бироре, меге ки немта раис ҷумҳури моӣ. Миллионҳо камбудие ки бояд ино раис ҷумҳур бигем ки оина воре бубина. Не ки мутаассифона куран ино. Ино фоидаро аз залал надида шудиянд. Хоб, дальше мемонем, Раҳмонова гӯш мекунем. Инҷа чанд нафарро зиёд интизоранд, иншаалло ки қабултон мекунем, бародари азиз. Хоб, бифармо, Раҳмонов. Барои як касофат ки манфиати шахсиша аз ҳама манфиатҳо боло гузоштагӣ аст. Ҳаст ин? Худатон нағз медонед. Солҳои пештар баъзан сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Истаравшану вилоят мондам, вилоятро ноором кардам. Ба як вилояти шух ки қадар мардум тинҷи ором буд, мардумро ба по хезондам. Барои чӣ? Барои бо рафтори ғайриинсонии худашон. Хоб, бозам диде ки Раҳмонов ҳамин як видеое ки дар сиву чанд соле ки 31 сол шуда сари қудрата, якум бор ҳамин бигем ки як гапи бигем ба таъби дили ман зад, ки мардум ҳамон коргарош бигем ҷиноят мекунанд, ин якба дарак надошта. Раҳмонов, ҳадафи мо унам ту намебинӣ, ту чишмот куранд. Мо мехоҳем ки ин барномаҳоро бикунем, ҳамун минусҳои ҳамун мардума ба тара нишон бидиҳем, ё ки ислоҳ бишен, ё ки бирен. То ҳамин маҳала мо бигем ки тара хабар кардем ки камбудиё ина неҷа ислоҳ бикун, неҷа дар хеле қонунта қабул накар, ту накардӣ. Мо тара аиса пас, ҳамин рӯз пас, айн ҳамин рӯзи якум, ҳамин рӯзи якум иса мо дига бигем тара намегем ки ту ислоҳ боша. Тара мо фақат мегем ки биё бимон пости президентия, биро бира. Ба худат ку кор дорем, таки ҷое бошӣ набошӣ. Мисол ба фарзандот кор намегирем. Биё бимон поста. Бу ки на биёе, шумо медонед ҳамин давлат. Поста мемонӣ, мерай. Фарзандот зиндагӣ мекунанд, дар пои фарзандот хор намезананд. Не ки ин чиза ту агар нахоҳӣ, мо иншаалло дер ё зуд тасмиммона мегирем. Иншаалло ки шурӯъ мекунем. Чӣ хеле ки ту мехоҳӣ ку, мо ҳамон хел. Мо мардуми шарифи Тоҷикистон, мо мардуми мухолифин ягон таму ҷанг намехоҳем. Ҷанга Раҳмонов мехоҳад. Наход ки дар давлати демократӣ агар истеъфои раисҷумҳурро талаб бикунӣ, ин ҷанг бошад. Ина ки дар мафкураи шумо хеле дуровардааст ки як нафар агар Раҳмонова истеъфоша талаб бикунад, якба ҷанг мешавад. Ҳамин Раҳмонов бирава, як инсони дигар биёя, бигем Тоҷикистон ягон дигаргунӣ мешавад. Ин моем ки мардуми мухолиф ки бозан мардума дорем насиҳат мекунем. Бародарои азиз, бояд мо рӯзи инқилоб, вақти инқилоб коре бикунем ки ягон нафарро озор натиҳем, як шохчаи дарахт бояд нашкана, дар ягон ҷо ягон мусар нашава, ягон ҷо алоб сар дода нашава. Ина чизоро моем ки сари мардума, роҳи мардума мехоҳем бигирем. Ин мардум агар ба ҳоли худаш бигзорӣ, бовар бикун, Раҳмонов тара дар пеши ҳам сомони алингит кашол мекунад. Чӣ хеле ки Жириновский гуфт. Ҳамин Жириновский бовар ки гапош охир охир бигем ки рост омада судиянд. Дар бораи ҷанги Украин гуфт, дар бораи Покистону Ҳиндустон гуфт, дар бораи ҳамин чизо, ҳамин чизо мо мушоҳида дорем. Дар бораи Тоҷикистон ҳам гуфт ки Раҳмонов мегиранд дар пеши сомонӣ, гуфт ай пош кашол мекунанд. Ана ҳамо пой, ай пои чапат интизор бош ки кашол мешавад. Бихоҳӣ мардак гӯре, бира пулои зиндагита мегирем, хай мебарем дар ягон ҷо як тирмат мекунем, як условияи хубат метиҳем ки зиндагии хуб дошта бошӣ. Ҳам тирма Ягон кас мо ранги туворе ҳукумати номард намесозем, ки дар зиндон бирем, бародароро шиканҷа бикунем. Шумо доре имрӯзҳо иқа шиканҷа мекунед бародарои моро, шумо фикр мекунед ба моро хабар намеояд? Ба худо қасам, он нафарҳое ки шумо зулм доре ку, ба худои Раҳмонов мерава ку, ӯ бародаро мебироянд, мегӯянд ки инами фалон инсонҳо ғам додагиянд ку. Шумо мо мусалмонем, чӣ қадар ки шумо шиканҷа кардагия ку, мо ҳам корем, мо зиёд намекунем. Мо номард нестем ба мисли шумо, ки ягон нафар зидди шумо агар ягон гап мега, шумо мардак несте ки ба мардак суҳбат кунед, баъд мерен намедонам ба хоҳар, модар, намедонам ба хонагиҳои бигем мухолифин мерасе, шумо бигем мерен навор мекунед, кино мекунед. Мо хеле нестем, мо садқаи хоки пои модар хоҳарҳои шумоем. Агар шумо ватанфурӯше, агар шумо хоине, агар шумо чоплусе, мо мардем, мо мардона рафтор мекунем. Ман мушкилӣ ба Раҳмонов дорам, ба Раҳмонов кор дорам, ба зана, ба духтараш не. Раҳмонов бумун биробира, тамом, тамошо бикунӣ ки мо чӣ хел ҳукумат мекунем. Натонисти мардума свет дода, натонисти бигем ҷои кор таъмин карда. Мардум дар Русия бесоҳибанд. Ҳазор мушкиле, дар бораи кадом мушкилӣ ман суҳбат бикунам? Раҳмонова Русия овардагия, ягон каси дигар не. Кулачкова тамошо бикунед, ин навора ман кӯтоҳ буд гузоштумаш. Шумо бизанед дар Гугл как революция в Таджикистане, Кулачков бизанед, тамошо бикунед, ҳамаи наворҳо ҳаст. Бидрои тояша нақл мекунад ки чӣ кор кардагӣ будиянд. Ин инсонҳо полис хевара кашида, як қисмша Вовчик, як қисмша Юрчик, мардума ҳамино ҷанг дохтагиянд. Чӣ қадар тоҷик ба иниш ба байни вайш мехеза ҷанг мекунад? Ин чиз дар ақли ягон кас туғрӣ намегирад. Ин ҳамин инсонҳо буданд ки омаданд моро ҷанг дохтанд байни ҳамдигар. Бозам ино доранд мехоҳанд ки мо ҷанг бидозанд. Не, мо ҷанг намекунем, мо ҷанг намекунем. Ба хубӣ мерай, мерай, намерай. Чӣ хеле ки гуфтӣ ку Раҳмонов, мо ба ту кор дорем. Ҳукуматдоро, шумо як чиза хуб дарк бикунед ки любой раис ҷумҳур меоя, мерава. Манам агар биём сари қудрат, 4-5 сол баъд дигар манам мерам. Любой нафаре ки меояд, 4-5 сол баъд мерава. Раҳмонов 31 сол шид, намерава. Миллионҳо мушкилиҳо дорем ки мо бояд он мушкилиҳо ҳал бишаванд. Мутаассифона як татун айдирин садо баланд намекунед. 4-5 ҳизбе ки дар дирин бигем ки кисагӣ ҳастен, шумо садо баланд намекунед. Мо медонем ки шуморо Раҳмонов расонато наметиҳад ки суҳбат бикунед. Лоақал як ютуб канал накушодем ки бо мардум барномаҳотро пешниҳод бикунед, ки мардум лоақал дар ятай шумо овоз битиҳанд, мо бигем ки ай Раҳмонов халос шем, ки бояд тай дигар шумо бишед. Чуво шумо натунисте шида? Барое ки шумо натунисте барномаҳоро пешниҳод карда натунисте, дили мардума ба даст оварда натунисте шумо. Яъне чанд мухолифе ҳаст ки ошкоро суҳбат мекунанд, бовар бикунед, бовар бикунед ку ҳамин моҳоро ай шумо зиёдтар овоз метиҳанд. Ин чиза дониста бигиред. Баъд инҷа хоҳиш мекунем ки дар WhatsApp ҳозир занг назанем. Ман одамое ки ай Тоҷикистоне ку тарафдорои Раҳмонов. Хоб, дар барнома ворид мешед тарафдорои ҳукумат, чеҳра қатӣ, хеле бо чеҳрата ба ҷоне ҳукуматдори аз тарафи Раҳмонофи чеҳра қатӣ меой, инҷа суҳбат мекунем. Шумо бадбахтҳо танҳо дашнон таҳқир ай кортон. Шумо мардак бишем, биёед суҳбат бикунем. Ай Раҳмонов цар карда то участковоед, ман омодаам қайтон суҳбат бикунам. Биёед, сабаб дар чие ки шумо иқа мушкилиёро ҳал карда наметонед? Вақте наметонед, бире охӣ. Як нафаре биёяд ки ин мардуми мазлума бигем ки дастгирӣ бикунад, як коре карда битавонад барои миллат. Хоб, ТЖК микрофонта кушо бифармо. Салом алейкум. Бародарои азиз, зиёд суҳбат кардам ба фикрам. Хоҳиш мекунем ки бетараф набоше бародарои азиз. Бигем ки моро тай 500 нафар тамошо дора бародарои азиз. Лайкотона бигзоре. Ай 200 дона лайк зиёд намоне. 200 дона 100% барои мана. Ман 5700 бинанда дорам, 18-20 ҳазор просмотр мегирад, 200 дона лайки шумо қатӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, бетараф набошед. Нафаре иншааллоҳ омада содиян. Мардум, ман бовар ки зангҳои як хел инсона оли ҷавоб надодам. Ман хеле ба худо шотам, хеле энерҷӣ дорам, хеле мехоҳам ки ягон кори бикунам, бо пештар бирам. Доран мардум қатъи ман доран суҳбат мекунанд. Ин як бигем ки чизе ки ман мехоҳам, ҳамон чиза бигем ки наздик шида судам. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, бимонед, лайкотона обуна бишен. Рақамҳои WhatsApp дар бегӯши строка аст. Дар касе ки бигем маҳқил аст, бигира занг бизана, иншаалло ки суҳбат мекунем. Баъд аз барнома касоне ки мехоҳанд ягон кор бикунанд, дар барнома абсолютно гап назан, бародари азиз. Ҳамон нафарое ки воқеан қатъи мо мехоҳанд ки ягон кор бикунанд, бародарои азиз, ман намехоҳам ки шумо даже суҳбат бикунед. Шумо бинависед, дар WhatsApp суҳбат мекунем, ягон гап нест. Хоб, салому алайкум, бифармо бародар. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Алмаз, худо нигаҳбона боша, худо қувват диҳад. Ташаккур. Раҳмонов истеъфо. Иншааллоҳ ба муроду мақсад мерасем, худо хоҳад. Мо тайёрем. Сапагиҳои шикорӣ тайёр карда мондагиай. Тамом бародари азиз, иншаалло ки бигем ки бетараф набоше, бигем ки дар WhatsApp суҳбат бикунем, коре бикунем ки нафарҳо чӣ хеле ки ман орзу доштам, ҳамун чиз шида шуда. Иншаалло ки бовар кунед, ҳами як чанд рӯзи охир мардум зиёди бад навистиям, бовар кунед, ман як хелча оли ҷавоб додагӣ нестам. Ба худо занако занг мезанане, бовар мекунӣ, занака мега ки валлоҳи мега ман омодаам либохе майдон да бубурам суҳбат кунам қати Раҳмонов. Ман мега мехоҳам бурам яка митинга ташкил кунам. Занак, э бача, мо мардако мо дагиҷоан. Ба худо қасам занак занг мезанад, занаки хаки занакоам бидиям. Ба худо кун шери нар мега ку ман мардак чени ӯ занак шери нар надидам ба худо. Баромада мега ман меҷумунум дар кор шавам Душанбера. Биёем мега як сарҷам бишем як кор бикунем. Ба худо занак занг зада як корое пешниҳод дора ки ман ақлам намегирифт ҳамин чизора. Бовар бикунед бародарои азиз, шумо любой инсон ба худаш як идея дора, як кора мехоҳад бикунад. Ман мумкин ақлам ҳамун чиза намегирам, мумкин ман ҳамун чиза намефаҳмам, ё ки ба ҳамун ҷара наомадам. Шумо занг бизанед, лоақал ҳамун идеятона битиен. Вақте шумо наметавонед ягон кор карда. Бовар бикунед. Як идея пешниҳод кардан ки бовар ки мешавад ки Душанбера дига бигем ки то пагая бигем осмон шақати заминиш бибандам Раҳмонов. Меҷумуна Душанбера, бовар бикунед, ҳамин як пешниҳод кард ки ӯ кор воқеан ҳам метавонад ки Душанбе дига хов нарава. Ба ҳамин хотир бетараф набошед, занг бизанед, биёед бародарои азиз. Нафарҳо дар дохилан, аз дохили Тоҷикистон суҳбат мекунанд. Ҳозир нафарҳо намедонам мегӯянд ки и хелия, ӯ хелия, намедонам барои лайк, барои ё ки намедонам барои гап задан. Бародарои азиз, рақами тоҷикӣ қатъи занг мезананд. И хеле ман бидонам ки рақамаш русӣ боша ё ки намедонам туркӣ боша, ягон рақамҳои дигар давлат бошанд, рақамҳои тоҷикӣ қатъи занг мезананд, ягон мушкилишон нашидааст. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, рӯзи соаташ омадагие ки бояд мо бирем, пеш бирем. Дига намешавад мо иҷа дар барномаҳо бишинем, соатҳо суҳбат бикунем. Мо иншаалло ки хеле бигем 50% бигем орзуи ман амалӣ шидагие, 50%. Ман агар 80% бишава уже сар мекунам, ман 100% нигаҳ намекунам. 80% ман мутмаин бошам ҳамин нафарҳо. Шумо бовар бикунед ки бародар Шарофиддин Афғонистон рафт, ман ё ки дар Хуҷанд пайдо мешавам, ё ки дар Бадахшон. Ман ин гапа ҷавоб метиҳам. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бетараф набошед, дастгирӣ бикунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Хоб, бародар Теҷе, ба фикрам ки Бародар, мо мехоҳем қатил шумо ё ки дар Бадахшон, ё ки дар Хуҷанд пайдо шавем охи. Тамом, бародари азиз, дар Ватсап занг бизан, иншаалло меоем раҳша. Гап нест, гап нест, брат. Тамом, Худо нигаҳбон. Хоб. Ха, Худо нигаҳбон. Худо нигаҳбон. Хоб, бародарони гиромиқадр, хоҳиш ҳамин аст ки бетараф набошем. Моро 500 нафар тамошо дора. Бигем ки лайкотона бигзоре, бародари азиз. Ай 200 дона лайк зиёд шид, ман дигар номи лайка намегирам, барое ки дар ман ҳамун қаш дар коре ки ҳамун бинандаҳо то ҳамун бигем 16 18 ҳазора бираванд. Касе мехоҳа, бимона, баъд касе намехоҳа, ягон вай нест, мушкилӣ нест. Просто хоҳиши ман ҳамин аст ки шумо 500 600 нафар доре мана дар барномаи зинда тамошо мекунед, бигем барномаи ман 200 дона лайк намегирад. Хоҳиш мекунем ки бародарое ки инҷа ҳастанд, бинависанд ки чанд дона лайк мо дорем ай 500 нафар. Хоб, инҷа як бародари дигар. Бародар, микрофонта бикушо, буфармо. Салому алайкум. Салому алайкум, бародар Абдухалил. Бовар ки, 50 минут гап задӣ да. Ҳам минута шикат мега. Ҳамин вақте ки, бародар, бахшиш да, бес як минут, я илтимос, ҳамин та гап задӣ, илтимос, бабра. Як чиз бигӯм, ирӯз Панҷ, ҳоли 48 минуту чанд секунд гузашт, ина 50 минут шид. Нижда дон 10 бор тайёр шудум. Як чизи дига мегӯм, баъд нами суҳбат ки худат. Ман ростиш ирӯз бигем ихай мотиватсия ки мардум ман да додагиян, суҳбат, занго, ман ҳамин рӯз бигем соатҳои 10 тақрибан иср ба 50 нафар зиёд гап задам. Бовар бикунед. Мардум менависанд. Фаҳмидум, бародар, я хеле хеле кори хуб аст. 3 соата худам гап бизанам. Бовар кунед. Не, бародар, вақте ки Абдухалил, нигаҳ кунед да, ҳамин барномаро ки сар додӣ, мисол худат камтар ҳамун вақте ки я ҳозир дар ҳамун якуми барнома чанд намуд тема қатӣ гап задӣ, чанд намуд программа кардӣ дар байн да, мисол вай нао, мисол як рӯзе ки буд, вайш ай омадӣ даи чи, даи корманде ки кор мекард дар Тоҷикистон, да вай ай омадӣ даи Раҳмону, чанд намуд гап задӣ. Ҳамро калта бигӣ, одаморо қабул кардам ки то чанде баъд ҳамун тамошобинет бисёр мешавад, то чанде мисол бо гапзанаш бисёр мешавад, то чанде сухангӯш бисёр мекард. Ма гао барномаи хитай не ки беҳад бисёре гап задам, 48 минут ждать дорум, бовар мекунӣ? Ба номи Худо, просто мефаҳмам, ҳо, гап мезанӣ, не ки барномаи хитай, бародар, мефаҳмам. Просто одамо раҳте то чанде бисёр одам омадан гире ки қабул кардан ги, ҳамон қадар хубай да, идаи барнома хубай, ҳамон қадар. Конечно, иншолло, ҳамаш туғрӣ мешавад. Ҳамин хел барномаро пеш бурдан бигирам бо хеле бачаҳое ки мисол шербачакҳое ҳастанд, фарқ надорад ки ҷое ки бошем, набошем, бародаро, дастгирӣ кунем, пешравӣ кунем, бедор шен. Имрӯзу пага гучи ки вақт гузаштаестай, ҳамаш туғрӣ мешавад. Дар мавзӯъ, дар кадом мавзӯъ гап занем, бародар, дар кадом мавзӯъ? Чанд мавзӯъ дар байн монди да. Бародари азиз, ман дар борае ки Раҳмонова Русия овардагия сари қудрат, Кулачкова ман рекомендация мекунам ки шумо бидроe, бигем ки как революция в Таджикистане. Бародар Абдухалил, ира мао, ира ҳам бовар мекунӣ, иёро ман китобш хондагӣ, мада и интерес нест. Мада интерес не ки ман фақат кадом бародара бедор кунам дар ин роҳ, фаҳмидӣ? Ира ман китобш, историяш хондагӣ, мада ё интерес нест. Интереси ман чия ки ман як бародари дигара дар ин роҳ бедор кунам. Дар ин роҳ мо бояд шориш кунам, дар ин роҳ бояд мисол мо инқилоби худмонро пештар пеш барем, муваффақият. Мисол мехоҳам ки як бародари дигара дар ин роҳ бедор кунем, мисол ҷамъият шаву, ақл инсоф шаву, чиша бо камдар бедортар. Мода ё интерес 30-40 сол гузашт, рафт, вай мода интереси нест. Як гапа вай ҳазор бор такрор мегаму, чӣ ном дораму, ному русае ки як гапа ҳазор бор такда кардаму, чандин барномааш тамошо кард, повтор, повтор гуфтан мегирад. Ӯ ягон чи не, ӯ просто ҳаму бывший чӣ буд, КГБ буд, ире роӣ кардан типа военный, фаҳмидӣ? История ир агар бихони, як ҷазир одам, як падарналад одама, нацист бигем, миллатпарастай и одам. Ма ҳам гуфтим, ара психически ҳамаш хондагӣ гузаштагиам. Чӣ гуфтанем? Роҳ роҳи инқилобай. Проблема як, проблема як диктатора дар байн. Мо ҳам ҳар як кадом метавонем ки дар ҳамин роҳ бедор шем, якдигар фаҳмӣ кунем. Дар ҳамин роҳ мо бояд аккуратненько, мисол. Спокойно ҳада шидан дар кор нест, спокойно, мисол, тихо кор кардан дар кор, рафтан дар кор дар ҳамин роҳ. Мо дигар интерес Раҳмонов ки овард, ай космос ора, ай осмон чакида Раҳмонов, мо интерес не, ки ма пага бародар дар ҳамин роҳ бедор кунам. Ма дар ин интерес ча бародар Абдухалил. Иншаалло, ки мардум доранд, занг мезананд. Ростиш, хеле шод, мардум ман ягон бор иқа занг задагӣ набуданд, ягон бор иқа нанавистагӣ буданд. Мардум имрӯз, бигем ки, зиёд навистанд, хеле, бигем ки. Ки бародар Абдухалил, бо ҳам бисёри секретҳо дар ҳамин байн нагӯ. Ҳам коре ки пеш бурдаси, бисёре ки тайна, секретный кор мекунӣ, касе ки занг мезанад, ҳамаша чӣ накун, бисёр нагӯ ҳамаш. Мисола чӣ бугум, и темаи серьёзна, сиёсат, сиёсати серьёзна, бисёри чиҳоша дар байн гап назан. Мисол, вай секретный, тайна бояд беста, тамом. Касе ки занг мезанад, занг намезанад, мисол, дар роҳ ҳастам, абсолютно, мисол, ҳамаша ту открыто гуфта наметонӣ. Мисол, пеши худа биқабда, фаҳмидӣ? Камтара, мисол, жёсткитар шав, жёсткитар шав камтара, мисол, сиёсата сахт биқаб, дисциплинои хитамон дар бай, фаҳмидӣ? Мисол, ҳар чиҳора на слабить накунад. Мисол, одамое мепироянд, яъни я намуд одама слабый кардан мегиранд, баъд ҳамаша нақл кардан мегиранд. Меора бояд ту пеши худ биқапӣ да. Мисол, и сиёсат ҳай, дар ҳамин роҳ биромадӣ, ту ответственный. Иншолло, ҳамаш туғри меша. Конечно, мо ҳамамон дар ҳамин роҳ ҳастем, вале ҳамамон дигар бародараро қабул кун. Тамом, гап нест, бародари азиз. Хоб, бародарони гиромиқадр, нигоҳ бикунед, ки мо 109 дона лайк мега дорем. Хоҳиш мекунем, бародари азиз, моро 530 нафар тамошо дорад. Хоҳиш ҳамин аст, ки, бародари азиз, ҳамун лайка ба 200 бирасонӣ. Дигар зиёд мо талаб намекунем. Иншалло, ки усунаш хуб мешавад. Касоне ки меҳмони барнома ҳасте, бародари азиз, бетараф набошед, обуна бошен. Иншалло, ки мо коре мекунем, ки, бигем ки, ба ҳадафҳомон дорем наздик шида судем. Ба ҳамин хотир моро дастгирӣ бикунем. Бовар бикунед, ина як бор вақте ки мегӯем, ки лайк бимоне, бовар ки 5-10 нафар, бигем ки, лайк мемонад. Хай, дастатон дар накунед. Иншалло, ки, бигем ки, маҳқилтон боша, ки Раҳмонова иваз кардан, бимонед лайкотона. Ин лайк ман ҳамин хел мефаҳмам, ки касе лайк мемонад, тарафдори мо, касе лайк намемонад, бигем ки, бетарафа ё ки тарафдори Раҳмонов. Ман ҳамин хел оценивать мекунам. Хафа нашед он нафарое ки лайк намемонад ё ки ягон азар дорен, бигем ки, хафа нашед, бародарои азиз. Просто вақте ки мебинӣ, ки дар барнома 500 нафара, бигем, ту 300 лайк дорӣ, уже корбори ту дигар, ту медонӣ, ки мардум қатита. Вақте тура 1000 кас тамошо дорад, 100 дона лайк дорӣ, ё ки ранги Асадуллои Али ягон дона лайк надорӣ, 2 соат барнома мекунӣ, се дона лайк мегирӣ, дигар, бигем ки, ҳамн корро накунӣ хубай. Ҳамин хел инсонҳо оценивать мекунанд, бигем ки, корҳошона. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бетараф набошед. Мо лайк чизе нест. Даже Раҳмонови золими, диктатори, ватанфурӯши, хоини миллат гуфт, ки дигар ай сипас барои лайк мардума хам натие. 15 000 тоҷикай бадбахт ба ҳамин ҷирми лайк бурд, зиндон кард. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бигем ки, бетараф набошед. Бетарафӣ ин бешарафӣ аст. Хоб, бародарони гиромиқадр, касоне ки мехоҳед суҳбат бикунед, вориди студио бишем. Бародарои азиз, инҷа ман дар бораи ҳамон Кулачков каме суҳбат кардам, ки Русия, бигем ки, Раҳмонова овардагиай, бозам мехоҳанд, ки Раҳмонов боша. Не ки мо Раҳмонова ба хубӣ мегӯем, даъват дорем. Раҳмонов, мо ҳамин сол гуфтем, ҳамаи камбудиёро гуфтем, ту иҷро накардӣ. Бимон, бира. Мо мардакем, ба фарзандот, ба хисарбачаҳот кор намегирем, ба худат кор мегирем. Хита зиндон мекунем 100%. Хеле фикр накунӣ, ки ягон чизи дигар. Хита 100% зиндон мекунем, барое ки то что ту свет надодӣ, то что, намедонам, ҷои кор таъмин накардӣ, то что мушкилиҳои Тоҷикистона ҳал накардӣ. Болои ҳамаи ин мушкилиёт ту чандин миллиардҳо доллар ай Хитой, ай Русия қарз гирифтӣ, дар Тоҷикистон ягон корхона, фабрика, ягон завод насохтӣ. Ин чизо як тараф, то что тара ин мардуми тоҷик намебахша. Ин анаму сарзамини Тоҷикистона фурӯхтӣ ку, Бадахшона, қатинаи вилояти Суғд, исша ба қирғизо додӣ, усша ба Хитой. Ҳамаи корта Раҳмонов мумкин бибахшанд, ҳамин сарзамина фурӯхтанта не. Ман дигар чизош майли, ту уҳдабарон нестӣ, тара мо мегӯем ба мардум, ки Раҳмонов ба мисли я Нокия Билайна, Раҳмонов уҳдабарои вазифа нест, Раҳмонов бояд барканор бишава. Мо ин чизоро гуфта шудем, не ки вақте ки мардум нахеза, тара ягон кор накуна, инҷара ман гуноҳа дар сари мардум мебинам, ки мардум бигӯем ки хомӯшанд. Не ки то что ту сарзамини моро фурӯхтагӣ, ту бахшида намешавӣ. Раҳмонов сарзамин фурӯхтагӣ, бояд барои ӯ нафаре ки хиёнат барои ватан кардагиай, барои миллат кардагиай, бояд ӯ инсон бахшида нашава, ӯ инсон бояд зиндонӣ бишава. Чизе ки дори, чӣ хеле ки ту як хоҳари моро бигем бурдӣ зиндонӣ кардӣ, Шукрона Ҳакимовара, дута гудаки бигем ки майда дошт, бо 230 000 сомонша ти гадои пул надиде шумо, охи пула шумо надоре, охи шумо агар намегирифте ҳамин 230 000 сомона, зиндагитон дига пеш намерафт. Шумо дар тавоқа инсони пасте, ай плинтусан поюне. Бовар бикунеда, нахо як ҳукумате ки сиву чанд сол шид ҳукмронӣ дорад, бо бигем як хоҳара бари зиндонӣ бикунед, ду фарзандча ятим бимонӣ, бо плюс 230 000 сомони дига шуна бигирӣ. Э бадбахт, ман бидонам ки ту ранги давлатҳои аврупоӣ гудакпулӣ метиҳӣ, намедонам шароити гудако одами калон хуб ай дар Аврупо. Ту чӣ дорӣ? Ту на бигем ки боғчаи гудако дорӣ, на мактаби бепул дорӣ. Чӣ дорӣ ту ки имрӯз бигем ки хоҳара бурдӣ зиндонӣ кардиву гудакоша бигем ятим мондӣ, бо ҳаққи ҳамон гудакорам гирифтӣ. Бои Раҳмонов мебурӯяд, мо ятимора сарошона лоло мекунад, как будто хеле одами хубай. Бовар бикунеда мардуми тоҷик, Раҳмонов ягон нафар чени Раҳмонов душмани ин миллат нест. Ин чиза хуб дар гӯштон қайд бикунед. Ягон нафар душман чени Раҳмонов дар Тоҷикистон нест. Бовар кун. Як нафаре ки ҳамаро фармон метиҳад, даже ошкоро мегӯяд ки ман фармон додам ки дар Бадахшон мисол бираванд безарар бигардонанд. Ино тамошо бикунед, агар мо ягон каса безарар бигардем, мо ягон каса қатл кардем, куштем, мо экстремистем, террористем. Ҳукуматиҳо мегиранд, безарар мегардонанд, ягон гап нест, уно ягон чӣ нестанд. Уно безарар мегардонанд, одама мекушанд, ягон гап нест. Мо агар ягон кор бикунем, мо ино намедонам хоинанд, мо мӯрчара накуштам. Бовар бикунем, мӯрча дида бошам, накуштам, бирафтам ба як раҳи дигар. Ничай на як бор як ҳамун бел кара дар Россия ба мошин задагием. Ничай на ки аввай худаш бирмаг буда айдамон. Дигар ягон кор, ягон чиза куштагӣ нестам, ягон каса озор надодам. Биё як нафар буга ки ҳамин алмаз мана озор додагия. Марҳамат, ина бироя ҳамун ноҳиямун меёре одам, ай гиҷое меёре. Дар Русиярам будам, одамое ки Русия будагишам бироям буга ки ҳамин инсон мора бигем ки залал додагия, ки одаме нестай. Ягон нафара ман наранҷундам. Ман лоақал агар хубӣ карда натонам, коре мекунам ки залалам нараса. Ман эхлаки инсонам. Шумо на хубӣ карда метоне, бо плюсе ки хубӣ карда наметоне, минусе ки хубӣ карда наметоне, бо гандагӣ мекунӣ. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, бигем ки хоб як кас нависад ки алмаз дар сари калат ягон гапи нав нест. Бародари азиз, дар сари ман фақат Раҳмонов ай, ягон каси дига нест. Нем Раҳмонов бирава, бо гапҳои дига пайдо мешавад. Ҳозираша беғази Раҳмонов ягон гапи дига нест. Ман мехоҳам ки Раҳмонов набошад. Раҳмонов вале бигем ки тарафдорош наги ҷоанд. Имрӯз бигем нахоҳед ҳамҷара моро 550 нафар тамошо дора, яктай ҳамин тарафдори Раҳмонов набоша ки биброя бигем ки ба як мухолифи ҳамин режим суҳбат бикунад. Тарафдор киҷо бираса ки ҳукуматдор, намедонам мақомдор, як вазифадор. Тарафдор инҷа нахо 550 нафар як нафаре набошад. Хоб тара охи ман чӣ бигум? Э бача, ту дар стрим агар биёй суҳбат мекунӣ, дар ин ватсап ту наметавонӣ суҳбат карда. Ина бо дар ватсап ҳам қабулш кардем, ноширгӣ сари ношушташ кушт бирмад. Дига ман қабул намекунам. Бира вақте одама қабул мекунанд, мегӯянд ки ту стрим бидро суҳбат кунӣ. Шумо натунист ҳукумат ки як интернети дуруст бикунад ки бидрои суҳбат бикунӣ. Мо биёем иншааллоҳ, шумо баъд интернета тамошо кунед ки чӣ хелӣ мешавад. Шумо намедонам кадом камбудии Раҳмонов ман бигӯм ки шумо мардум бедор мешаву мехезед, бигем Раҳмонов ай гӯшош меқапею мебарем дар зиндон мемонем. Шу сумое ки дизидай бурдагӣ дар Швейтсарияву дар дигар давлатҳои бигем аврупоиам, бирем ки ӯ суморо бигирем, биёрем бигем барои мардум бигем корхона бисозем, биёем намедонам мактабу мадрасаи дурусте бисозем ки мо дар 5-10 соли дигар ҳамхе Тоҷикистон рушд кунад ки ҳавасша бихӯранд мардум. Ман кадом гапа бигӯм ки шумо бигем ки номустон дар кор медрояд мардум? Э бародарои азиз, любой кора нисбати мо раҳо дидан, любой кора. Оли наброи худотон 4-8 нагире тарафдорои ҳукумат. Ман чиста барои шумо мегӯм ин гапа. Шумо худтона 4-8 нагире. Ҳар ки шумо ку тарафдори Раҳмонове, дига барои шумо дар чӣ фарқ дорад ки хоҳару модари шумо сари лиж мегарда ё кини лиж мегарда ё ки намедонам шав дискотека мерава ё ки қатъи ягон бача мерава мегарда ё ки ин барои шуморо бигем нормал ай. Демократияш ҳаминае ку шумо демократия дар ҳамин чиз рушд карде дар демократия. Даже ман мутмаинам ки ҳамин шумо чоплусҳо тарафдорои ҳукумат даже бадтон меояд ки ҳамун духтартон нодухтар шу битие ё ки хоҳартона нодухтар шу битие. Намехоҳе ин чиза. Мо мехоҳем ки духтарои мо ба иффат бошанд, мо мехоҳем ки занҳои мо ба иффат бошанд, мо мехоҳем занои мо басавод бошанд. Бояд занои мо ай мардҳо да дида бояд басавод бошанд. Ин модар аст ки бигем ки ман шумоҳоро таваллуд мекунад ки моҳо бигем ки дар майдонҳо меброем як чӣ мегем. Бояд модарҳо бигем ки высшее образование дошта бошанд. Бояд мо ҳамихе ҳукумате бисозем ки ман ҳамихе ният дорам ки барои занакҳо бепул абсолютно университет, касоне ки мехоҳанд биёянд бихонанд бесум, занакӣ бепул мехонӣ, мардако сумакия, занако бепул. Ман барномаҳо чандта зиёдам, ман дар оли оинома навистагиам, просто вақти соаташ меояд, баъд ман ӯ оиномаро бигем ки дуруст мекунам, бигем ки мебарорам нашр мекунам ба мардум ки ман чиҳо мехоҳам. Вақти соат дар кора барои чиз. Ман чанд бародарое ки бигем ҳизбо ва ҳаракатҳо ҳастанд, баъди 10 сол, баъди намедонам чанд соли ҳаракатшон баромадан оиномашонро ба мардум бигем нишон доданд. Манам ҷои даркорӣ биёя иншаалло ки барномаи ман кашидагие ки ман чиҳо мехоҳам барои миллат, бигзор ки мардум интихоб бикунад. Ҳамон рӯзи соат меоям ман иншаалло ки ин чизоро нашр мекунам, бигем ки коре мекунам ки ба гӯши ҳамагони тоҷик бирасонам ки ман чӣ мехоҳам, ки баъд мардум мехоҳанд ки ҳамин ҳизб ё ҳамин ҳараката қабул бикунад ё ки не. Хоб хоб бародарони гиромиқадр, хоҳиш мекунем ки ҳамун камтарак одоби сухана риоя бикунед. Ман ба ягон нафар мушкилӣ надорам. Ба Раҳмоновам агар ба рушдӣ бирава, ман ягон мушкилӣ надорам. Сабаб дар чие ки ман Раҳмонов гуфтаастам, ман на падару модари инаи нафарое ки комментҳое ки менависе, Ман бигем ки ба падару модари шумо коре надорам, ман садқаи падару модари шумо бошам. Нахост шумо бидроед ҳамҷода як гапое менависе ки бовар ки бародари азиз, мо бо шумо ҳастем. Хоб, микрофонта гирун ку, бародари азиз, пас он қабулут менем. Хоб, салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Бародар, пешравита мехоҳем. Ташаккур. Иншаалло ки бигем ки мешава. Мо бо шумо ҳастем. Ташаккур, бародарои азиз, касоне ки мехоҳед воқеан бо мо бошед. Ман намехоҳам ки даже шумо суҳбат бикунед. Ҳозир рӯзи соаташ омадагие ки дига бигем ки ман намехоҳам ки нафарҳои тими мана мардум даже овозҳошонро бишносанд, на ин ки чеҳратонро бибинанд. Мо коре карда шудаем, нафарҳо дар дохил ҳастанд, дар Русия ҳаст, дар Туркия ҳаст, бигем ки бачаҳо дар Аврупо ҳам ҳаст. Иншаалло ки мо кор карда шудаем, мо иншаалло ки як коре мекунем ки бирем як қадам пеш. Ба ҳамин хотир хоб, бародари азиз, як дақиқа суҳбат ки ман ҳаминҷа як нафарро бардорам. Хоб, нигаҳ бикунед ки ҷа як нафар занг зад, ака як бародари хеле ба қадр буд, ба ҳамин хотир гирифтемш, бигем ба бардоштемш. Дигар и бародар рафтем суҳбат ки бародар ба фикрам ки биромад. Хоҳиш мекунем ки бародарои азиз бетараф набошед, лайкотонро бигзоред, бигем обуна бишед, рақамҳои ватсап дар бегӯши строка аст, моро пайгирӣ бикунед, дар ватсап занг бизанед, сари як масъала биёем. Иншаалло рӯзу соатҳояш омадагие ки бояд мо бигем ки як коре бикунем, бародарои азиз. Ихе ба шиштан, ба гуфтан хеле гуфтем, хеле гуфтан. Ба ҳамин хотир бояд мо коре бикунем ки пеш бирем. Бояд муборизаро бояд камтар дигаргун бикунем. Ба ҳамин хотир нафарҳо зиёданд ки суҳбат кардан имрӯз. Бовар кунем, мардак 55-60 сола дами гирга меканам, мега алмаз брат, мега чӣ кор кунем? Э бародари азиз, моро занакомон, мардакое ки калонсоланд, бовар бикуне, як корҳое пешниҳод мекунанд, як гапҳое мегӯянд. Ин ҷавонҳои мо дар ҷои шумо, ман мутаассифона ҳайрон мешавам ки э бача, мо қувваи кори мо дар ҷои 18 то 40 сола монда дар ҷоанд. Бетараф набошед, бародарои азиз, биёед дастгирӣ бикунем, биёед коре бикунем ки тезтар як кор бикунем. Раҳмонов ба забони худаш мега ки бигем мардум доранд зулм мекунанд, бигем як бар Раҳмонов дарак надоштааст. Агар Раҳмонов ту дарак надорӣ, ту пайгирӣ ки мухолифора, ту тамошо бикун ки чӣ хел бигем мардум камбудиёра барои тура мегӯянд. Хоб, салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Хуб ҳастӣ бародар, тансиҳат ҳастӣ? Шумо бародари азиз, Аллоҳ саломат бошед. Чӣ аҳвол дорем? Ташаккур. Имрӯз гуфтем як барнома бикунем, як камтар пеш бирем. Имрӯз нафарҳо зиёд занг заданд, бовар ки хеле шод шудам ки ягон рӯз чени имрӯз бигем ки мардум дар ватсап бигем тамос гирифтагӣ набуданд. Бовар ки занҳорам буданд, модарҳорам буданд, падарҳои бузургворам буданд, занг заданд, бигем ки пешниҳодҳо карданд. Хеле шод шудам имрӯза. Имрӯз хеле бовар ки энержӣ дорам ки мехоҳам ки боз 50 дақиқа гап задам. Як бародар Одил мега ки бародар 50 дақиқа 60 дақиқа худат гап задӣ, мемонӣ мо гап занем. Просто имрӯз мехоҳам ки бигум ягон чида, мехоҳ дарди дил ма бигум да. Манам мехоҳам ки мардумам мисол бироянд, бигӯем ки дарди дилшона бигӯянд, ҳамин хел Мо бигем, муттаҳид мешавем, якҷо мешавем, сари як масъала меоем. Бифармо. Хоб, бародари азиз, агар Мушкил дар инҷост, ки мо айни ҳол аз чанд масъала метарсем. Бибахшед, мушкил дар инҷост, ки мо аз чанд масъала дар ҳарос дорем, дар ҳоле ки тарафи дигаша нигоҳ кунем. Ҳамин ҳаросе, ки имрӯз мо дар мухолифат мебинем, баъзеҳо бо ишорае, бо тарзе аз бачаҳое, ки чеҳра ошкор мекунанд, дар роҳи мубориза мебироянд, ҷонро дар хатар мегузоранд, метарсанд ва ё ин ки ишора мекунанд, ки набояд ин кора кард. Бояд як нуқтаро зикр кард, дид, ки мо имрӯз аз хатар мегирезем, вале дар хатар ҳастем. Яъне миллати мо имрӯз худаш дар хатар аст, дигар грези фарор ки надорад. Ё ин ки меои дар сафи мухолифат мешинӣ, мубориза мебарӣ, ё пирӯз мешӣ, зиндон мешӣ, кишта мешӣ, ва ё ин ки, масалан, мисли оне ки мебаранд дар ҷанги Украин, тара ба қатл мерасон. Имрӯз зиёда аз 1000 нафар дар ҷанги Украин аз тарафи Тоҷикистон, яъне дар ба пуштибонӣ аз Русия мераванд, меҷанганд. Ҳола бо аз тарафи Украин дар муқобили Русия меҷанганд. Зиёда аз 5 то 6 ҳазор дар ҷанги Сурияву Ироқ кушта шуд. Даҳҳо нафари дигараш дар ину ин террористҳо дар ин тараф, мисалан, дар Крокус Сити, у тараф дар Афғонистон, ин тараф дар Ирон, дар ҳама ҷо, дар Олмон дар амалҳои террористӣ бо гуноҳҳои гуногун кушта шуда. Пас хатар дар вуҷуди миллати тоҷик ва мардуми тоҷик мавҷуд аст. Имрӯз агар мо ҳисоб кунем, ҳар соат, ҳар сонияи мо як тоҷик дар Русия ё зиндон мешавад ба баҳонаҳо ва иттиҳомҳои бофта бофтае, ки мебофанд шуд. Масалан, меёранд, як сафедиро мепартоянд, мебаранд, зиндонот мекунанд. Як кори дигар мекунанд, мебаранд, тра иттиҳом мекунанд, мебаранд, зиндон мекунанд. Ва ё ине ки зери таҳқир, шиканҷаи фашистҳо қарор мегиранд, депортатсия карда мешаванд, меранд Тоҷикистон дар бекорӣ, ва ё ине ки дар ҳамун дохили Русия кушта мешаванд ҳар сония. Пас хатар на танҳо дар ин аст, ки ту меравӣ дар Тоҷикистон шарафмандона ба хотири номуси миллату ватанат, ҳадди имкон пеши виҷдонат бедорӣ, ки ба хотири озодии миллат ва озодии ватан баромадӣ ва туро бурдан зиндон карданд. Шояд ин бахшҳоша мардум дар назар намегирад, ин нуқтаҳоро ва ин аргументҳоро нигоҳ намекунад. Ӯ тарафе ки, бале, мераванд, зиндон мешаванд, дар ин шакке нест, ки бале, қурбонӣ аст, вале бояд тарафи дигаша нигоҳ кард, ки миллат бидуни унам ба ҳар роҳу баҳонае бурда зиндон ва кишта содиянаш. Пас дар ин роҳи муқаддас ва шарафмандона бирава, зиндон шава, беҳтар нест? Ҳамтар ки бародари худат ӯро суҳбат карде, ки бародари ман борҳо меганаш, ки биё, гуноҳта, яъне чи, бахшиш бипурс, дар муқобили ҳамин мухолифа ҳарф зан, мо тура мебахшем, зиндон озодат мекунем. Ман ҳеҷ вақте аз роҳам пушаймон нестам ва ҳеҷ вақте бахшиш намепурсам. Ин маънои чира дорад? Ӯ пеши виҷдонаш, пеши шарофаташ чикор кардааст? Қонеъ аст, мутмаин аст, ки ҳеҷ хиёнате на ба Худо кардааст, на ба Расул кардааст, на ба миллати тоҷик кардааст, на ба ватанаш кардааст. Пас шарафмандона зиндонро интихоб кардааст ва шарафмандона дар уҷа меистад ва зиллатро намепазирад. Фикр кун, ҳамин касе ки имрӯз меояд дар Русия ба баҳонаҳои гуногун мебаранд, зиндонаш мекунанд, оё ҳамин виҷдонаш азобаш наметиҳад, ки чаро ман имрӯз зиндонам, ба хотири чӣ дар Русия ман зиндонам? Ё ин касе мерад, дар ҷанги Украин кушта мешавад, оё ин шаҳид мешавад, назди Парвардигор фардо ҷавоб наметиҳад? Барои ҳамин миллати тоҷик, ки дар ҳамин ҷанги Украину Русия ҳеҷ дахолате надорад, рабте надорад, дар ин ҷа гуноҳ намегирад, пеши виҷдонаш азоб намекашад? Агар зиндарам боше, он онҷа рафта модараш азоб намекашад, ки фарзандам шояд имрӯз бимира, фардо бимира? Падар, фарзандош, зануш, наздикош азият намекашанд? Пас миллати мо аллакай дар як вақти ҳолати ҷангӣ қарор дорад. Ин нуқтаҳоро бояд дар назар нагирӣ, бояд баромад, муборизаро пеш бурд. Имрӯзу фардо мо худат пир мешем, дигар ма ту барои сангар рафтан нестем. Пас ҷавоне набошад, ки наброяд, барои сангар омода набошад. Пас кӣ мерава, инқилоба мекунад? Бале. Кӣ меояд, қурбонӣ мекунад? Ману ту аллакай ба синни 40 медроимем имрӯз фардо, дигар давида наметавонем. Мо аз 23 солагӣ мо дар ин роҳ баромадем. او زمان جرأت و جسارت و توانایی قوی بود، میتونستیم میره در جنگ. باز علیها هر سال سینما میره، امروز فردا و 40 میدرویم و 10 سال بعد 50. ما در کدام سنگر به کار میریم؟ پس سنگر این نسل جوان و نیرومند با بازوی تاجیکی قوی اسلامی برمیخیزه میره و انقلاب میکنه. پس نباید از چهره‌ها ترسید، نباید از برآمدن راهی مبارزه ترسید، نباید از ریسک کردن و از خطر کردن ترسید. اگر همین روز در تاجیکستان یک ظالمی که میبروید یک خواهر مسلمانی تو را اذیت میکنه، اگر تو جسارت پیدا کردی همون را لطه کوب کردی، 100 سال زندان میکنن. شرفمندترین مردم میرن 100 سال زندان میشینن. میرم میشینم زندان، مشکل نداره، بگذار چهره ما آشکار میکنن، خائنم میگن، مشرکم میگن، نمیفهم، هزار اتهامم بزنن، ولی من نزد وجدانم، نزد دینم، نزد ملتم، نزد خواهر مسلمان تاجیکم افتخار میکنم که به خاطر این بردم مرا زندان کردن. این افتخار است. آیا من همین یک نفر را جزا دادم؟ آیا فکر کردی نفر دیگه جسارت میکنه این کارو میکنه؟ من اگر فردا انقلاب کردم، دست اون نفر را که با این همین سید مکرم حمله کرد دستش میبوسم، دستش میبوسم. او قهرمان است. موفق شید نشید فرق نمیکند. همینه که برخواست به سید مکرم، به یک کثیف‌ترین انسان در تاجیکستان حمله کرد، این شرفمندانه بود و تاجیکانه بود. این هزارها فتوا برآورده است در مقابل همین ملت و همین دین، همین کشور. این شرفمندی است. این را جوانمرد میتونه بکنه، این را یک زن صفت نمیتونه بکنه، این را در پشت پرده بجا شده نمیشود کرد. این را باید جسارت مردانگی و چی را پیدا کرد که برآمد این کار را انجام داد. پس نباید از زندان، از مردن، از شکنجه، نمیفهمم از این اون ترسید. باید برآمد صحبت کرد، باید برآمد مبارزه بود، باید برآمد نقشه ها را گفت که بیاید باید چیکار بکنیم. ما با برنامه های داریم خود مباریم و خودمون میترسونیم مردم که نبراید که شما رو میبرن زندان میکنن، نبراید. خب از زندان چرا باید بترسم؟ مشابه برادری تو در زندان است دیگر. سهراب ظفر 30 سال زندان شد، نمیدونی زندان شد. در روز دادگاهش به مادرش گفت که مادرم غم نخور، پروا نکن، من نه خیانت کردم، نه دزدی کردم، نه یگان تجاوز کردم کسی را، نه قانونی را شکستم، نه به وطن نه به ملتم خیانت کردم. گفت کسی در پشتت نیست. از گفت مادر غم پروایی نکن، بگذار کسی پشتی مرم نباشد، ولی وجدان من پشتی من هست، خدای من پشتی من هست، این برای من کافی است. یعنی اینا میگن شرفمندانه مبارزه بردن، اینا میگن شرفمندانه در راه ایستادن، اینا میگن شرفمندانه برای آزادی و آبادی وطن جنگیدن. خب وقتی خود جنگ میبرای چگونه مردم باید بترسونی؟ در جنگ دیگران رو میگو جنگ نیا. خب جنگ شهادت میخواهد دیگه. تو در جنگ دیگر را دعوت میکنی که برادر جنگ نیا که در اینجا خطر داره. خب تو چگونه مجاهد مبارزی؟ چرا دعوت میکنی پس؟ چرا مردم میترسونی؟ درست. نباید انسانها را ترسان. جنگ جای ترس ندارد. اگر به جنگ نمیخوای نیا دیگه. این جنگ جنگ از جنگ امروزه همین است که میبروی میزنی مبارزه میبری، یک پدر سوخته میستی سید مکرم جزا میتی، همین جنگ از خودش عینی حال مبارزه از همین طور آغاز میشود. باز 10 نفر و مثل این همین مبارزه که برآمد سید مکرمه یا شپات زد، ترساند، وحشت در داخلش جاری کرد، 10 دانه دیگه مثل این همین شیرمرد باشه، این همین بازوی تاجیکیش مثل همین باز کنه، مطمئن باش که در تاجیکستان دیگر کسی جسارت نمیکند بالای یک خواهر تاجیک، بالای یک ریشدار، بالای یک ارزش ها چیکار کند؟ اتهام بزند، حرف بزند، یا که برای در داخل مسجد حقارت بکند به ناموسی تاجیکستانی و ارزش های او. مطمئن باشید این کارو نمیکند. پس مشکل ما در همین جه هست که ما توانایی جزا دادن همین اشخاص. ببینید در چچنستان امروز چه اتفاقی میفته. کوچکترین انسان، همین قادیروف یک دیکتاتور است، ولی وقتی که با ملتش کسی که یک کار میکنه Қурбонӣ метия, 100 нафарро равон мекуна, ки бира, бира, ҳамура ҷазо битӣ. Меравад, 100 сол дига зиндон мешина, дар ҳамун зиндонҳо мешина. Битавона, кӯмак чӣ мекуна, мебурораш, натавона, дар ҳамун зиндон шиштааст. Вале миллатша дифоъ мекуна ку, номуси хоҳарша дифоъ мекуна ку. Кадом чечения дар Русия имрӯз русҳо мебуранд, ин қадар азиятш мекунанд, мезананд, кӯбишанд, ӯро ба ҷавобгарӣ намекашанд? Оло Қодиров миллат худаш 2 миллионанд, 2 миллион, 10 миллион тоҷикем дар Тоҷикистон. Охи, мо имрӯз дар барномаҳо бурмадем, аз чӣ ҳарф мезанем? Наброе ки ҷанг накунем, ки дар инҷа хатар вуҷуд дорад. Хаби тарс аст дига. Охи, мо мардумат хай биё, бас кунем, агане бирем дига, ҳамамун морам чеҳраҳоро ба ҷо кунем. Охи, бикш видеода, бе видео гап занем агане. Тамом. Тамоми паҳлӯҳои масъалаҳоеро ки суҳбат мекунем, бояд тарафҳои мусбӣ ва манфишона дар назар бигирем, аргументҳоро бояд биёрем дар мобайн ва бисанҷем, ки вазни кадомаш болотар аст. Вақте дар ҷангӣ, бояд ҷангид, бояд мубориза бурд. Охи, дар ҷанг рафтӣ, шамшер ки накашидӣ, мезананд, гарданта мебаранд. Ҷанг рафтӣ, меҷангӣ. Ба ҳамин асос ман хоҳиш мекунам, ки вақте ки нуқотеро зикр мекунед, аввал як санҷиш ва таҳлиле бигзаронед, ки ҳамин ҳарфи ман мезанам оё зарар дорад ба миллат, ба раванди мубориза, ба расидан ба ҳамин инқилоб ё ки на, оё фоидаи ман аз зарарам болотар аст ё камтар, оё нафъи ман барои мубориза бештар аст ё камтар. Инора паҳлӯҳошо бояд санҷид. Бидуни санҷиш баромадан, ин нуқотро задан, ин тарсондани мардум аст. Хоб, бигем, ки бигзор, ки мардум наброянд ба чеҳра. Охе, ҳамин мардуми бечеҳра чӣ кор карданд то дар тӯли 10 сол? Куҷо шиданд? Кадомша ту мешиносӣ? Ман мешиносам ҳамин бечеҳраҳоро. Кадом кори амалӣ дар тӯли 10 сол карданд? Дар тӯли 10 сол модари та азоб бикашад, падари та азоб бикашад, модари ман азоб бикашад, падари ман азоб бикашад, тамоми наздикои мо та азоб бикашанд, дар хориҷу дар ғурбат бигардем, азият бикашем, ҳар рӯз стресс бишем, вале ҳамон пушти пардо дар куҷоанд охи? Чаро як касе ки имрӯз хонаи ту мерава, модари туро азият мекунад, модари пирта навор мегирад, дар обрӯ, дар шаъну шарафша дар чӣ мебурад, ки бига, ки бача ман оқ кардам, дига наёя ҳамин бачаи ман, ё ки биё, наёи, ман туро оқ кардам? Чаро нарава ҳамин касе ки ба ҳамин кор чӣ мекунад, тура ҳамура ҷазо натия? Пас ҳамун одами пишти парда дурӯғ аст охи, нест охи, бидан набуданаш маълум нест. Ҳамиҷа, бародар, як кас «Ватан» нависаге, ба фикрам, ай Тоҷикистон. Я қабулш кунем, чӣ хеле? Бифармо. Бародар, мумкин як гап занем? Бале, бифармо. Салом алейкум, Ватан, бифармо. Ин ба фикрам, ки каме ҳақорат кард, бирмад. Овозаш наомад ку аслан, ин чиз, овозаш наомад. Кадмита қабул кунем. Маъруф, ҳамун камерата мекиштӣ, хуб мешид, Маъруф. Биёем, Ватан, як бори дигар. Салому алейкум, Ватан, салому алейкум, бифармоед. Хоб, вақта намегирем дигариша. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Бале, бародар, бифармо. Ака Алмаз, сози хубӣ? Акай Убайдулло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай хуб гуфт, раҳмат ба падару модараш, саломат боша. Ака Алмаз, овозо ҳаст? 100%, садодранги булбула, бифармо. Гап не, саломат бошӣ. Ака Алмаз, баъд чӣ гуфтанем ба ин мардуми тоҷикӣ? Мардуми тоҷики мо намефаҳмад, ё ҳами фақат мехӯранд, мегардонанд, айпаи зиндагишон, айпаи гӯем, ки дар Тоҷикистон ободишон нест. Ин фақат чашмошон булиқ тамошо мекунанд, аҳ, лайка намезананд. Ё ай чӣ метарсанд, ман ҳайрон мешавам. Бача, мо ҳам Мардак азиз нигаҳ кида, моро 650 нафар тамошо дорад, мо 150 дона лайк надорем. Э мардум, аз барои худо ҳамун лайкотро бигузоред, бовар бикунед, э бача ҳеҷ чиз бепула, э бимонеш, она шава бара ҳамина бинанда зиёд шава, як нафаре биёя ки худат ҳамроҳи ман ворен айдисиди чина меоя, ӯ яке ӯ одам мефаҳма ҳамин навороро, бигем номусаш бедор мешава, меоя як кор мекунад. Бовар бикунеда, лоақал дар мубориза шумо ҳамин қадр кӯмак бикунед, бигем ки ҳамун лайк бимоне ки як нафари дига ҳамин наворро бибина, ин ҳамин кӯмак аст. Ина нигоҳ кун, ина бародар Алмаз нигоҳ кун, ин бародар навиштааст ки чеҳра нишондодагон бисёр кардан ку аку, яъне манзураш ки бисёр кор кардан, чӣ кор кардан чеҳра нишон додагон, манзураш ба ин, яъне ба киноя. Як бародари мубориз аст, назариёти хубе менависад. Нигоҳ кун, вақте ки ҳарфо ба ин матлаб, яъне ба хита мутақоид месозӣ ки дигарро бурмадан, ҳарф задан ба чеҳра, чӣ шид ки ман биром, чӣ кор кардан оно ки ман бикунам? Вақте ки Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба майдони мубориза баромад, даъвата шурӯъ кард, ҳар касе ки дар канори ӯ буд даъватгар мисли ҳамӯ шид? Не, ҷанг кардан, бурмадан, як аз шамшер дар дасташ гирифт, даъватгар чеҳра қатъи бурмад, бирафт даъват кард. Кадоми онҳо пинҳонӣ буданд? Вақте ки дар роҳи мубориза бурмадӣ, дига мерай ҷанг мекунӣ. Мо агар набошем, даъват накунем, ти пушти парда аз куҷо нақшаро пайдо кунӣ бири биҷангӣ? Баҳона кофтан лозим нест. Хита мутмаин бисозӣ ки хай оно чӣ кор кардан ки ман биром бикунам. Хоб ошкор наметавонӣ, тавоноии суҳбат кардан надорӣ, тавоноии таҳлил кардан, баррасӣ карданро надорӣ. Пас масъалаи пушти пардаша нигоҳ кун. Биро бигӯ бародар, ман имрӯз тавоноим ин ҳамин қадар аст, ман чӣ кор кунам? Ман масалан зур, ман хидмат накардам, наметавонам бирам ягон кор кунам, вале метавонем ин қадар маблағ бидем барои ин фалон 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 кор, агар бишава масалан фалон кор. Як нафари дига мебурояд, мегӯяд ки бародар, ман як фарзанд дорам ва ҳамсари ман чи аст, шояд ман пушти панҷара бирам, барои ман масалан 5-10 ҳазор доллар дар кор аст ки ман як нақшаро иҷро кунам. Ту бояд он нақшаро, хароҷоти ӯро ба даст битӣ ку. Баъзе ҳолатҳо инсон бояд бо тамоми вуҷудаш биёяд хидмат бикунад. Агар иша наметавонад, дигарша битавонад, дигарша наметавонад, дигарша битавонад. Яъне хита мутмаин дигарро чӣ кор кардан ки ман биём бикунам. Ман вақте ки расид, ман медонам чӣ кор кунам. Вале вақташ кай мерасад? Ҳар рӯз дурӯғ мегӯем, вақт биёяд. Кай меояд ҳамон вақт? Вақте мо худмон наёрем, вақт намеояд аз пеши моро. Ҳамун Парвардигорро мегӯяд дар сураи Рад: инналлоҳа ла юғаййиру ма биқавмин ҳатта юғаййиру ма бианфусиҳим. Ҳолат ҳеҷ замоне тағйир намекунад то замоне ки мо ту тағйирота ба вуҷуд наёрем. Ин ҳолати мо кай тағйир пайдо мекунад? Дурӯғ гуфтан қатъӣ намешавад бародар, фиреб кардан қатъӣ намешавад. Ба виҷдони худат дурӯғ мегӯй, ба ман не, ба вуҷуди худат дурӯғ гуфтаистӣ ки фардо ба худат таклиф кардаистӣ. Як қавли ҳазрати Алӣ аст ки бисёр машҳур аст, мегӯяд ки ҳар рӯз мегӯй ки ман фардо одам мешам. Чаро аз ҳозир оғоз намекунӣ? Чаро аз имрӯз шурӯъ намекунӣ одам шидана? Ба умеди фардо мегузориш. Як матлабе ки матлаби дигар дар тоҷикӣ ки буд ку, мегӯяд кори имрӯза ба фардо магзор, давомаш ҳоле дар ёдам нест. Хоб бадтар буд, як чизи сахттар мезад, ҳоло ба забон наёрам. Акай Алмаз, як гап дига мегӯ, баъд мебурам, агар иҷозат бошад. Бифармо. Ба аҳсан ба акай Убайдулло бовар кард, беҳтарин мубориз аст, саломат бошад. Ака ин мардум тоҷики мо то вақте ки ҳамин зулм бошад, ё фақат ҳамин метарсанд, намедонам чӣ хеле қассастанд. Медонем ки дар хонаи ҳар як одам зулму азоб ҳаст дар Тоҷикистон. Бояд хезан як ҳуқуқчун гап занам, бигӯям ки ин тариқ корҳо дар Тоҷикистон бояд набошад. Охир то кая метарсанд, то кая? Ман гап гуфтанӣ будам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Худо нигаҳбоне бародари азиз. Хоб бародари азиз, бетараф набоше, бигем ки дастгирӣ бикунед муроҷиа. Як нафар срочно гуфтааст ку биё. Салому алайкум, микрофон та кушо. Ина чиш мегӯй? Инамина чиш мегӯй? Садот нест. Ман дигар хориҷ шам, зиёд нишастанам дигар, чун дорем аз дунболи зиндагӣ ва кору бор шемако. Ҳоло ба ҳар сурат баъзеҳо бозам ба вуҷуди тамоми сахтиҳо фикр мекунанд, ки мо фақат ягона коре ки мекунем дигар фақат ин аст. Мо ризқу рӯзӣ дорем, зиндагӣ дорем ва албатта дар ивази ине ки мубориза мебарем, боз мерем кору мекунем ва аз пушти ризқу рӯзӣ ҳастем, чун мо ҳеҷ вақт аз ҷеби касе пуле нагирифтем ва ҳар касе ки ҳар рӯзе биёяд бигӯяд, ки як тин ман ба дасти Убайдуллои Саидӣ додам, ман дасташро мебӯсам, мегӯям, ки бале, ку биёд далил биёр, ва ман ҳамин дастма боло мекунам, аз ҳамин роҳи мубориза мебро мерам. Ва ҳеҷ вақте аз касе пул нагирифтем ва иншааллоҳ ҳаминин ки ҳеҷ вақте ба хотири худам ва зиндагӣ ҳеҷ вақте аз касе пул нахоҳем гирифт ва ҳамеша ба хотири мубориза аз ҷеби худмон борҳо пул додем, масраф кардем ва бозам дар оянда масраф мекунем. На танҳо ине ки мо ҷони худро додем, аксари мардум медонанд, ки ман дар ин роҳ чӣ қадар пул масраф кардам. Баъзеҳо барои худ хона харидан, мошин харидан, ҷову макон харидан, вале мо фақат ба хотири ин мубориза ҷони худро додем, моли худро додем, тавоноии худро додем ва дар ояндарам ба ин кор қодирем ва ин корро мекунем. Ва ҳеҷ вақте аз касе пул нахоҳем гирифт ва ҳеҷ вақте касеро даъват намекунем, ки биё барои ман, барои зиндагӣ ва ризқу рӯзии ман пул пардохт, чун ризқ аз ҷониби Парвардигор аст ва ман ба ин эътиқод ва имон ва боварӣ дорам ва он Парвардигор аст, ки барои ман ин ризқу рӯзия фароҳам меорад. Ба ҳамин хотир агар ман гуруснарам бимонам, аз ҳаққи ин мардум, аз ҳаққи ин миллати мазлум ҳеҷ вақте андозаи пуле нахоҳам гирифт ва фақат дошта бошам ба ин мардум метиҳем ва садақа мекунам ва коре мекунам, ки дар Тоҷикистон ободӣ, осоиштагӣ ва пешравӣ биёяд. Ҳеҷ вақте аз вазифае ки ба ӯҳда гирифтем, ин вазифаро барои мо миллат надодааст, ин вазифаро барои мо Парвардигор додааст: даъват кардан ва бедор сохтани миллат ба хотири расидани як инқилоб. Ва ин вазифаро назди виҷдони худ барои Парвардигори худ иҷро мекунем. Агар хуб буд, аз Парвардигор аҷрша мехоҳем, агар бадам буд, назди Парвардигор фардо посухашро хоҳем дод, чун ба асоси ақидае ки мо дорем, ин роҳе ки мо мерем дурусттар аст ва ба ин роҳ мубориза мебарем. Ҳеҷ вақте аз касе пул намегирем ва ҳеҷ вақтерам ба хотири бадии касе коре намекунем. Фақат коре ки мекунем, даъвати мо ин расидан ба як инқилоби озод ва зистан дар як осоиштагӣ ва дар як кишваре, ки унҷо ҳама бо ҳар ақидае ки дорем битавонем дар осудӣ ва осоиштагӣ зиндагӣ кунем. Мо вақте ки дар як давлати хориҷӣ мерем, дар як масҷид медроем, бо ягон мусалмон мушкил надорем, чӣ мусалмони ҳанафӣ мазҳаб боша, шофиӣ боша, ҳанбалӣ боша, танбалӣ боша. Вале дар Тоҷикистон мо дар мобайни худамон, ки як мазҳаб дорем ва ё ки як ақида ва мусалмонем, мушкилоти гуногуне дорем. Ҳамин боис гашта, ки имрӯз чандин та аблаҳо ва разилон, нодонон омадан болои мо ҳукмат мекунанд ва мо шоистаҳои худро бурдем пушти зиндон ва ношоистаҳоро овардем дар сари ҳокимият мондем ва аз онҳо як намефаҳмам, як ҳайкале сохтем, як буте сохтем ва онҳоро мепарастем. Ба ҳамин хотир иншааллоҳ аминин мо ин буту ин золиминро аз байн мебарем ва то охир, то охирин нуқта дар муқобилшон мубориза мебарем. То замоне ки ҷон дорем ва тавоноӣ дорем, муборизамонро хоҳем бурд ва то замоне ки Парвардигор барои ин мо ин меҳру ин тавоноиро битиҳад, ки мо дар ин роҳмон содиқона бимонем. Ҳамон замоне эҳсос кардем, ки дар ин роҳ халале дар мо ворид шудааст ва метавонем зараре ба ҳамин роҳ бирасонем, ҳамон рӯзе аст, ки ин роҳро тарк мекунем ва мерем пушти ҳамун зиндагии худамон, ки қаблан будем, ва ҳеҷ вақт зараре барои ин мардум нахоҳем расон. Ва дуо мекунем, ки Парвардигор ҳамаи моро ба он рӯзи осоиштагӣ, оромӣ ва озодие, ки барои сарфарозии мардуми Тоҷикистон аст, бирасона ва моро дар Тоҷикистон озоду озодона иҷозат бидиҳад, ки дар назди наздикони худ, волидайни худ, дар ҳамун кишвари кӯҳистонии худ зиндагӣ кунем ва ҳеҷ вақте муҳтоҷи ягон кишваре, ки айни ҳол муҳтоҷи онҳо ҳастем, муҳтоҷи онҳо набошем. Шарафмандона, боиззатона дар назди фарзандони худ ва наздикони худ зиндагӣ кунем, на ине ки имрӯз аксари мардум дорад. Мо дар хориҷ мебинем, ки чӣ гуна зиндагӣ доранд. На духтаро дар Русия ва на дар Аврупо, дар ягон ҷо на шарафаш ҳифз мешавад, на номусаш ҳифз мешавад, на он чизеро, ки ту мехоҳӣ тарбия кунӣ, тарбия карда метавонӣ. Барои ҳамин дар Тоҷикистон ҳам ин мушкил айни ҳол болотар аз ин мушкил вуҷуд дорад. Барои ҳамин ҳал кардан мо бояд ба Тоҷикистон бирем ва он таври кишвареро, ки мехоҳем, як кишвари обод, озод, ки мо битавонем тадриси дақиқе барои фарзандои худмон бикунем, ки оянда ин фарзандон ба роҳи дуруст бозам давлати моро, кишвари моро, раванди пешравии моро идора кунанд, ки мо ба ин зиллату ризолат нарасем, чӣ тавре ки мо айни ҳол расидем. Мо айни ҳол дар ин ҳолати зиллат қарор дорем. оянда насли мо, кишвари мо ба ин зиллат нарасад. Хуб, дигар шуморо ба Худо месупорам. Парвардигор ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум. Худо нигаҳбон. Хоб, воқеан ҳам дурусти бародар қайд кард. Манам ростиш чанд сол гузашт, манам барои ҳамин мубориза мехоҳам ки кӯмак бикунам, ягон коре бикунам барои нами одамое ки ягон кор мехоҳанд бикунанд, барои ҳамоно мехостам кӯмак бикунам, кардам каме. Бовар бикунеда, агар ман мефаҳмидам ки мардуми мо ҳамин хел бигем дар Аврупо меоянд соҳиби мошин, соҳиби хона, дар Аврупо соҳиби хона, дар Туркияш беҳисоб, Тоҷикистонаш беҳисоб, Русияш беҳисоб мардум доранд, бигем ки айқафои зиндагишонанд, зиёдаш айқафои зиндагишай. И гапа ман мегӯм, баъд зиқ мешаванд ки ту вақте худат наметонӣ бигирӣ, баъд як каси дигара мисол ту чӣ мегӯй? Ош шидагиай. Просто ҳар чӣ ҷавобгарӣ дорад. Бовар кунеда, Худованд шуморо дар Аврупо овардагӣ, ҷо кардагиай. Худованд ҳамин хеле кардагиай ки бигем ки зулми Раҳмону ба шумо намерасад. Не ки баъзе инсонҳо Худоро фаромӯш карданд, ки ҳамун Худованд буд, ки қудрати ҳамун Худованд ки ино ислом омаданд. Агар не, бигем ки дар зиндони Раҳмонов мемондед. Имрӯз дар мубориза агар бигӯ ки биё ягон кор бикунем, ман намегӯм ки документдорош, шаҳрвандидорот бирои лоақал гап занем. Шаҳрвандӣ доре ку ҳавоят гап занем. Он одаме ки паноҳандагӣ дорӣ қабул нест. Ҳамон одаме ки паспорти ҳамин олмонӣ дорӣ, фаронсавӣ дорӣ, намедонам кадом давлати ҳамин аврупоя дорӣ, он ҳавоят лоақал бирои мубориза баре. Э бародарои азиз, мо кам нестем, мо зиёдем. Просто ман намедонам ки гуфтиам бародар Убайдулло ки пасти парда мега ягон кор мекунем, лоақал пасти пардарам надидастем ки ягон кор карда боше. Биёр як паси парда як нафар бига ки ҳамун як нафар паси парда ягон кор кардааст. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, бетараф набоше. Даъвати ман ҳамин аст ки биёе, вақтҳои охири Раҳмонов мондагиа. Бовар бикунед, пага вақти соаташ меояку дигар шумо гапто намегзарад ягон ҷо. Шумо ҳозир метавонед ки бихезе, бо мардум якҷо биша, ягон кор бикунед. Даъват ҳамин аст ай мардуми Аврупо. Хоҳиш ки бетараф набошед. Мо намегӯем ки шумо биёе мана кӯмак бикунед. Ман алҳамдулилло шароитам хуб аст. Ман ниёз ба сум надорам. Просто дар мубориза мардак шидан дар кор, биёе коре бикунем ки як рӯз пешта, як соат пешта як коре бикунем ки Раҳмонова яктарафа бикунем. Хоб, ман ростиш ҳамин ирӯз энерҷим баланди бадем, бисёри бад гап мезанам айрангаш. Хоб, иҷа чанд нафар нависта ки бародар амо Абдулло гиҷо шид. Хоб, хай бародар Абдулло мо чанд бор даъват кардем, равон мекунем, аму чӣ ном дора линка наёяд, чӣ корш кунем охи? Бародар Абдулло чанд кас пурсид, чанд каси дига кия пурсид бо иҷа? Хай мо хоҳиш мекунем ки биёянд дар барномаҳо иштирок бикунанд, фикри назарҳошона бигӯянд. Хоб, дур намерем. Озодӣ, салому алайкум. Салому алайкум, Озодӣ, бифармо. Хоб, бародари азиз, ман нафарҳо зиёданд, хоҳиш мекунем да вақте ки номтона мегиранд ку инта шамол воре гап зане. Регарӣ, салому алайкум. Алейкум салом, умедворам хуб ҳастӣ бародар Алмаз. Ташаккур, алҳамдулилло хубем. Шапидестиян зидди Эмомалии лаънатӣ. Галагирдов духтагӣ. Иншолло, иншолло ва Раҳмон шикаст мехӯрад. Бародар Шарофиддин Гадоев рафт уҷа Афғонистон. Хеле хурсанд шудем. Иншолло ҳаракат кардан дар кораи дигар мардума сарҷамъ кардан дар кор. Бояд як коре кунем ки ин ҳукумати қотил, ин ҳукумати дузд, ин подавони як пойличи гадозода Ҳарчи зудтар нобуд шава, лаънатӣ, ватан озод шава. Бале. Барнома мавзӯъ дар бораи чие, бародар? Ягон савол дошта бошем, савол мавзӯъ дар бораи, бародари азиз, мо дар бораи чихел Раҳмонов ба сари қудрат омадане. Баъд як нафари дига биромад, Раҳмонов бачаш бигем, дархост кард, ки ҳамуна восстановить кунам, барои як коргар будааст, пожарный будааст ба фикрам, ё ки корҳои дохилӣ да кор мекардааст, ки кор Вай хайр, Раҳмонов ҳамун одамои худаш, авлодои худаш, аҷуҷу маҷуҷ аҷриқ ҳама пур шуд дига. Охи, насли инам охи 33 сол бозичае. Ҳаёти ман гати ин подшоҳӣ дорам. Мо иҷа гаштем дар бадар, ҳама одамои басавод ҳар ҷо дар бадар, и одамои басавода ҳамая зиндонӣ кард, и лаънатӣ. Одамои бесаводе, ки ақлш айвая беақлтарай, чени ақли вай нест. Ҳамун воли бо да Рустам тайёр кардестай. Рустами гунг вообще бесаводай, бо бесаводтарин бесаводтариноя бо ози дар сари мансаб мондестай. Раҳмонов дигар ба и ҳукума и вай нестай. Охи, и ай тариқи охи Россияю Узбекистон, хоҷаҳои хориҷӣ кати охи дуромада, охи лаънатӣ, ҳукмронӣ дора. Ин лаънатӣ я ҳеҷ ки овоз надодагия. Охи, ин ҳаромзода фақат ҳамин зулма медонаю, одамои басавода мекуша, зулм мекуна, одамои бесавод гашт, мисол, дар сари мансаб шиштагӣ. Ҳами хеле да лаънатӣ, беҳад одами бадай. Иншаалло, ба шумор мондагия, иншаалло, ки сари як масъала меоем. Агар мардум чӣ хеле ки ҳамин рӯз ба ман дар тамос буданд, агар ҳамин хел ман бигем, ки бовар бикунеда, ҳамин рӯз зиёд нафарҳо суҳбат карданд, навистанд. Агар мардум ҳамин хел суҳбат бикунад, бовар бикунед, ку мо метавонем ягон кор бикунем, бовар бикунед. Хоб, бародар, як ҷаҳон ташаккур. Иҷа як нафар ҳаққи назарӣ ё ки чӣ хел навистаги, ҳақ ва назар чӣ хели, бародари азиз? Бародар Алмаз. Бале. Ман чӣ гуфтанем, бародар? Бояд ҳамун тарафдороне, ки ай тарафи Эмомалӣ будану охи ҳаромзодаҳо тарафдоруш будан, ина чӣ шидан? Ҳамашона зиндон кареста яку як. Бояд ман ҳамин ҳукуматиёда гуфтанием да: охи, эй ҳаромзодаҳо, тарафдорӣ аз вай накунен, тарафи мардум шавем. Коркунои орган, милисаҳо, амниятиё, охи, худо шумоям хоре кардай, куртон кардай, картон кардай, ки охи басай дига. Охи, чоплусии лесаки, охи, медонем, ки ҳами Эмомалӣ ҳаму истифодатон мекунад, ҳами шумо нафрат дора. Ҳаму инсоное, ки тарафдориш мекунен, аз шумо нафрат дора. Эмомалӣ истифодатон мебара ранги рифола, баъд нобудтон мекуна, ё зиндонӣ мекуна, ё мекушатона. Ҳами ҳардуш як таша мекуна. Бародарҷон, агар ягон чоплус поплус буромада, агар Бародари азиз. Мана қабул кун да студияда, бародар. Хоб, бародари азиз, худо нигаҳбон. Хоб, инҷа хоб, бародаро, чанд кас нависиянд, ки 5 сол шид, интизорем. Бародари азиз, нигаҳ бикунеда, суҳбат кардагия шумо ба ягон ҳамин мухолиф биёед, суҳбат бикунем. Шумо тамошо бикунед, ки мо чиҳо барномаҳо дорем. Хоб, гап аз зиёд намекунем, бародарои азиз. Моро 600 нафар тамошо дорад. Бародарои азиз, хоҳиши мо ҳамин аст, ки бетараф набошед, обуна бишен, бигем, ки лайк бигузорем, ки бинандаҳо зиёд бишаванд. Хоб, ҷо шуди, Ҳақназар, медрой, чӣ хеле ки меброй. Агар бигем, ки бихоҳӣ суҳбат кардан, беседа суҳбат бикунем. Медроӣ, меброӣ. Хоб, бародар Одила қабул мекунем. Хоб, салому алайкум. Бародар Одил ба фикрам нестай. Хоб, нигаҳ бикунед, ки бародарои азиз, моро 600 нафар тамошо дорад. Ман хоҳиш мекунам, бародарои азиз, як бор навишта бикунем, ки мо чанд дона лайк дорем, бародарои азиз. Хоб, хоҳиш ҳамин аст, ки як бор бинависе, бародарои азиз, ки мо бигем, ки чанд дона лайк гирифтем ай 600 нафар. Бигем, ки дар 2 соати баромадмон чанд дона лайк гирифтем. Хоҳиш мекунем, ки ҳамина менависте, хуб мешид. Хоб, 170 дона. Бародарои азиз, бетараф набошед. 200 дона, 200 дона лайк, 200 донаши дига зиёдш накунед, бовар бикунеда. Бигзоре, бародарои, 30 дона лайк че да 600 нафар. Бигзоре, бародарои азиз, бигем, ки агар ҳамин 200 дона лайк бишавад дар ин ҳами 2 дақиқа, ҳозир 2 соате, ман 4 соат ҳамин барномаро омодаам, ки бибарам, қади мардум суҳбат бикунем. Бовар бикунед, бетараф набоше, бародарои азиз. Бигем, ки фикри назарҳотона бинависен. Бигем, ки рақамҳои телефон дар бегӯши строка ҳаст, метавонед, ки шумо ба мо дар тамос шавед. Мо, иншаалло, ки барномаҳои худро дорем, ки чӣ корҳо бояд мо мардум бикунем. Ба ҳамин хотир бетараф набошед, фикри назарҳотона бинависеду дастгирӣ бикунед. Хоб, бародар Одил, салому алейкум. Бародар Абдухалил, ба узр, як дуюм бора шидр омадастем. Ма ҳамо овозои ма ҳаст, садои ма ҳаст дар ин барнома? Садо рӯшан аст, садо рӯшан аст. Бародаре ки Убайдуллое, ки хай хеле гапо гуфт, чаро дар пушти парда ягон кор карда намешуд? Ба гуфти бародар Убайдулло, ки шумо мисол пушти парда гап мезанен, пушти экран гап мезанен, ои пешравӣ нест, и пушти парда, пушти экран ягон коре карда намешавад. Барои чӣ вақти саат Ба фикрам, ки нодуруст фаҳмидӣ. Не, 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 ман фаҳмидам, ҳамаша гӯш чӣ кардам, полностью тамошо кардам, гӯш кардам ҳамаша то охирша. То ҳозир ҳам барномаи худта гӯш дорам, тамошо дорам. Бародар, чӣ гуфтанем, вақти соатш меша, иншолло, мо ай пушти парда ҳама коре меша, ки мисол бо мо як кори дигаша мекунем да, дар ҳами роҳе ки ҳаст, дар ҳақиқат бо як коре ки меша, иншолло, мо буд мекунем ин кора. Вақти соатш меша, ки ягон корам кардан дар кор нест дига. Иншалло, ки рӯшод бенем. Испас бигем, ки Раҳмонов вақти ҷумбуроиш омада, дига ба ҳамади пишти парда кардан дар кор нест. 10 сол шид, чанд нафарҳо, ман нами 5 соли охир, бигем, дар Аврупо мардуме ки ҳамин барномаҳои ҳамин мухолифин суҳбат мекунанд, мегӯянд, ки мо ягон кор мекунем. Ман воқеан олӣ нашунидам, ки ягон тарафдори Муҳаммад Иқбол ё ки тарафдори Ашуров ё ки ягон таъмин ягон амалиёт гузаронда бошанд дар Тоҷикистон. Ҳамон нафарое ки дар пишти пардаанд, нест и хеле чиз. Значит, ҳамон пишти парда нест, гуфти ҳамон бародар. Ихе бигем, ки фаҳмондак да мақсад. Не, фаҳм, бале, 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 не, ман хеле не, бале, шумо мисол дар ҳақиқат як сухане дар байни гуфтем, ки хеле хуб. Ман чӣ гуфтанем, ки шумо мисол дар чӣ хеле боша набошад, дар ватан, дар дуруди Тоҷикистон буд, чанд одамое ки дорен, пушти пардан, чӣ хеле боша набошад, дорем, правильно? Ҳастанд одамое, ки дар дури ватан, дар дури чӣ, пушти пардан. Бале, чун фарқ як касам боша, зато хайкаму мухолифе ки пушти парда, иншолло, ҳамаш туғри меша. Чӣ гуфтанем, мо ҳама мо наметонем, ки бурем рӯи рӯшод, мисол як сухане кинем, як мисол румон нишонтем, чунки ҳами рӯи рӯшод гап занем, мо наметонем. Вақти саатш меша, ки мо ҳами мумкин, ки пеш ай ҳами инқилоб бидуроем, ҷомона гирем, ҷомона гирем, бо як каси дар бармон гирем барои тайёр шидани инқилоб. Оё ки мисол камтар чӣ хеле бош набошам, ай шум пештар мумкин, ки бо камтар пештар дароем да дар ҳамдури Тоҷикистон. И хелеам хубае, ки бале, мо дар связь, дар чи, занги телефони обязательно қабул мешем, обязательно мо якдигаре мисол мефаҳмем, сухан мекунем, якдигаре мисол як маслиҳат метем дар роҳи чи. Не ки вақти соатш меша, ки бо хеле одамои дар кор боша, ки ай пушти парда ҳамин кора кунам. Ай пушти парда хеле коро буд меша, иншолло, вақти соатш меша, бо ҳамин одамо дар кор меша. Мо мисол норозагӣ бояд набошад да, бояд буфаҳмида шава. Коре меша, ки мисол як кори шуморо буд кардан дар кор дар ҳамин роҳи инқилоб. Мисол, ту мара як задание метӣ, ки ман дар дури ватанум. Ман мерам ҳамин корро буд мекунам. Зато пушти пардаам ҳеч ки мара мисол пока як мисол бузғолаш намешноса, наметонам. Агар ноҳақ боша, агар неправильно боша, мисол бо худ бо дальше фикри гап зан. Хоб, ҳаминҷа ду се нафар ҳастанд бародаре дар студия қабулшон кардам бигӣ. Муҳаммад Тағоев куҷо шуди бародар надаромадеси дар барнома? Як дақиқа, инҷа чанд нафарҳо мисол бародар Абдуллоро пурсиданд, бародар Вайсиддин Одинаев ё ки чандин бародарро пурсиданд. Ман иншаалло ки даъватшон мекунем, иншаалло мумкин ки Сулаймон бародар Сулаймон куҷо шудидам ва иншоалло даъват мекунем, меоянд дар барномаҳои оянда. Мо иншоалло ки бародар Вайсиддина иншоалло ки қатъи Абдулло ҳатман даъват мекунем. Сулаймона бародар чӣ кор бош набоша бо кадом Сулаймон? Сулаймони Форс. Иншоалло ки хуб аст. Бале, бидурем дастгирӣ кунем, бидурем дастгирӣ кунем ҳар як минута. Чӣ ба бародар Абдухалил аётон ба фикрам биромад ки дар ин барнома бояд шумо мисол амрӯз сухане мегуфтем дар бораи ки Раҳмонов дина рӯз якам дар армия шароӣ кард, ҳозир маршировка кардистем дар тарафи Кремл. Дар бораам ягон суханам нагуфтӣ. Оё видеошо надидӣ? Не, дидам, иншаалло ки дар барномаи оянда дар он аст ки нигаҳ куда течение 70-80 сол ҷанги ҳамин сеюм дуюми ҷаҳонӣ гузашт, байн рафт. Мо дар ягон дар ҳамин территория Россия ягон қадрмонро баланд надидем, ба қадри мо нарасидан. Рӯз то рӯз ҳама чи мисол қадри тоҷик паст шид. Бо омада худшона дар ҳамин ҷо видео кардистиян, бо худшона таъриф кардистиян, бо Тоҷикистон ба пеш бурдистиян. Фаҳмидӣ? Ай ира шармандагӣ дар рӯи дунё намешавад. Бале, айра шармандагӣ намешавад. Ба худо қасам, бо худшона видео кардистиян, бо ятриш мега Тоҷикистон ба пеш бо чи ай ира шумо як 100 нафар бошен, почти 1 миллиону чанд муҳоҷир дар территорияи Россия унижен гуфти марак пас карда ҳар чӣ коро кардастам ба сари халқи муҳоҷири тоҷик. 100 нафар омадаги дар ҳамин ҷо партутагиам журмашировка гузарондистиам ҳар рӯзе ки то рӯзи праздника, да, фаҳмидӣ? Бо дар ҳамин ҷо студио бовар ки 10 дона шид ҳамин нафарро қабул кун, қабул кун бародар, узр бахшиш қабул кун. Хоб бародар Ғарм, баъд мерем ҳамихе баъд дигарошо. Хоб бародар Ғарм, агар ҳаминҷо бошӣ микрофон такшо қабулат кунам. Хоб салому алайкум. Ина блок мекунӣ барои ки якум борш нестай хеле инсонора сараза блок ихе ба даҳфи дигара намонаш. Иҷа ягон туй нестай ки мебро иҷа мора 700 нафар тамошо дора биромад туй нақл кардай. Салом алейкум. Хоси муқиме чӣ хеле номуд навиштагиай? Хоб хоб и бародарам нест. Хоб Азиз, салом алейкум. Азиз, салом алейкум, бифармоед. Салом алейкум ака. Ва алейкум салом. Сози ака, хубӣ? Ташаккур. Бародар, мо бо шумоем. Камтар кор доштем, дар байн натонистем, гуфтем як барномаро тамошо накарда, гуфтем дар чӣ намонам. Воқеан ай рафтан инай бародар Шарафиддин. Бале, бародар ба филм барафт. Бале, бародаре ки дар бораи парчами ҳамо Ҳиндустон гуфтӣ, дуруст гуфтӣ. Ӯ инсонҳо бояд ҳамонҷо биранд иштирок бикашанд. Хоб бародар Муҳаммад Тағоев, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Чӣ хел шумо, хуб ҳастед? Ташаккур бародари азиз, алҳамдулилло хубем. Ва дигар бародаро, бародари Одил, Убайдулло, Ва ғайраҳо. Умедворам ҳама хуб ҳастанд. Вай. Чӣ хеле ки барнома ҳам як рӯзе ки ман даромадам 5 соат давом кард, хеле мардум роҳат кардам, бовар кунед. Барнома 2 соат ҳам барнома шумо чӣ хел тамом мешавад, ман намебинам гоного. Ман як медаромадам. Дина даромадам ки барнома тамом шуда 5 минут пеш навистост. Оповещение намебиёяд манба. Значит, обуна нести, обуна бояд бошад, ҳамун колокольчика биҷиқӣ ки хабар биёяд. Обуна ҳастам, ман куҷо як куштагиам, ягон кас намебиёд ваяш видеош. Баъде ютуб дароям ба пайдо мешавад. Колокольчика ман ҳам вақташ биҷиқида будам, ҳоле 1000 нафар набуд. Не, агар айби айби связь, значит. Гӯш кунед. Барномаи калтакӯта накунед. Иншоалло ман ҳозир баъд я 10-15 минут медарам. Ман ҳаминҷо монед, бародаро гап задан гиранд. Баъд суҳбат мекунам. Ҳамун как раз ҳамун 10-15 минут пас биё. Ман да иншоалло ки шом мешава. Баъд иншоалло ки бигем ҳам 15 дақиқа пас, 20 дақиқа пас намози шом мешава мода иншоалло биё суҳбат мекунем бо мардум. Ман намозхонӣ мерам, иншоалло як 5-10 дақиқа иншоалло ки суҳбат мекунем бо мардум. Хуб, хуб. Хуб, ташаккури зиёд бародар. Хуб. Хуб, инҷа Азиз Азизӣ. Салом алейкум. Ҳамон бародаре ки нум тамхелӣ навиштагӣ ку Азиз Азизӣ, бифармо. Хоб, бародарои азиз, хоҳиш мекунем ки вақте ки вориди студио мешавед, номтона мегиранд, суҳбат бикунед. Хоб, бетараф набошед бародарои азиз. Чӣ хеле ки гуфтем бародарои азиз, дар барнома фаъол боше, обуна бишен. Касоне ки бигем ки тоза ворид шиден, мора 650 нафар тамошо дора, бигем ки обуна бишен, бигем ки лайк бимонен ки сабаби зиёд шидани бинандагон бигардад. Бародарои азиз, бетараф набошед дар ин масъала. Биёед коре бикунем ки як қадам пеш бирем. Доранд мардум бигем ки ҳизбои мухолифи тоҷик, бигем ки бародар Муҳиддин Кабирӣ Раҳмонова дар гага дод, дора бародар Шарофиддин раҳ мекушояд ба мардума ки коре карда содиянд. Моро мехоҳем ки ба мисли ҳамин дигар бародаро ба чени худмон, ба тарзи худмон муборизамонро бибарем ки лоақал бигем ки дар байни ҳамин мухолифин моро бигем як саҳме дошта бошем ки бигем наган ки муборизи сифравой буданд. Ҳозир мутаассифона мо дида шудем ки баъзе инсонҳо муборизи сифравоянд. Гуфти ҳамун Фирдавси яҳудӣ ки як хеле шуда кӯрпаша зиёдтар залал мерасонад ки хунта мемакад. Ба ҳамин хотир бигем ки биёед ягон коре бикунем да бародарои азиз. Бовар кунед имрӯз ҳамин хел мотиватсия шид дар ман ки нафарҳо биромаданд. Бовар кунед занаки калонсол, ай модари ман калон буд, як мардаке омад ки суҳбат кард қати ман ки ай падари ман калон буд. Мехоҳанд ки ягон кор бикунанд. Мегӯянд ман намехоҳам дар барнома иштирок бикунам, биёед ягон кор бикунем. Наоборот, уно мана гуфтаанд ки биё ягон кор бикунем. Ба ҷое ки ман ҳозир дорум даъва дорум мардума ки биё ягон кор бикунем, ӯ инсон мегӯяд ки ман ҳам корро мекунам, любой корро бигӯ. Не бародарои азиз, мо ҷанг, киштор хеле не. Мо қонунӣ бояд мардум қиём бикунад, ине хелаки мехоҳем. Вале каме ки дига мондагие ки мо ҳамин хел муборизаем барем. Ба Раҳмонов вақте ки гапата намефаҳмӣ ку конкретно, ба научен чӣ хеле ки худат мегӯӣ ку ба хун омадӣ, ва иншаалло ки мерай ба хун. Хоб, аломати савол. Салом алейкум, аломати савол бифармо. Хоб, аломати савол ба фикрам ки баромад бирафт. Хоб, бародарони азиз, як бори дигар мувофиқи талаб ҳамун нафарҳое ки бародари азиз, ман якам даъват кардам чанд барномаҳомда ки биёем мардум суҳбат бикунем. Дигар ман хеле даъвати умумӣ надорам ки касе мехоҳад дари ман кушода барои любой ҳизб, ҳаракат, гурӯҳ, нафар, мухолиф, муқобил, барои любой каса дари ман ҳуяй. Ман ба ягон инсони хеле мушкилӣ надорам. Ман даъват кардагиам, агар вақте ки наёя ӯ инсон, бародари азиз, ман наметавонам ки бирам дастошо об резам ки биё бародар дар барномаи ман иштирок бикун. Ман дастовгирак нестам. Он нафарое ки бигем ки дастовгиракан, хати кашида намебуранд, оно кор бошон дигар. Хоб, Муҳаммад Расул, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Созин хубен тенҷин? Ташаккур бародар, кам тараки хе, агар ҷод муносиб боша баландтар гап зан. Ёки ман худам ҳами садо о не, садо хуб 100%. Иҷа ман воқеан пастиш кардаги будам. Бифармо бародар. Чира пурсидани будам, акае ки Шарофиддин гуфтем, мақсад Афғонистон рафтааст, фаҳмидем, лекин манам фаҳмидам ки Афғонистон дааст ҳозир. Ӯ мақсад барои чи аку? Амира як камтар рӯшанӣ меандохтем. Барои раҳкушоӣ, барои ҳамин чӣ мераванд мухолифо? Раҳ иҷозат мо битием, биёем бирем пеши Раҳмонов. Дигар мо через узбак, қирғиз, намедонам, ай Беларусус мо рафта наметонем. Раҳмонов дар ОДКБ ай меқапа сари поворот бигем мепармонад, ё ки мебара зиндонат мена. Не, ман иша фаҳмидам, мақсад ки аку ба дасти холӣ ё ягон. Бародари азиз, ҳозир тӯй мерай, дисорхун мегирӣ мерай. Ту ба Раҳмонов биромадасти, ту дасти холӣ мерай. И просто акиҷа ҷои гап нест, бародари азиз. Иншаалло ки дасти холӣ ягон ҷо ягон кас намеравад. Мо иншаалло ки дастомон туғурия. Просто ҳамун нафарҳо дар коранд, дамо ҳофиз дар кора. Мо бигем ки инструментоша дорем, фақат навозанда дар кора. Ба ҳамин хотир бетараф набоша, бародарои азиз. Фаҳмидем, чӣ хел пайваст шуем мешавад? Рақамҳои телефон дар бегӯши строкаам, бародари азиз, инаминҷа дар навистагиам. Ман ҳамон акаи Абдухалил тида ба худуд любой ҷо на фейсбукут мондааст, на ягон чиз монд, ҳама ҷода менависем, ягон бор ответ кавагӣ нестем. Ту бинавис ки ман ҳамон Муҳаммад Расулам. Ман инсонҳоро намехоҳам ки нумои настоящишу бошанд, ҳамон бигем чизе ки дар иҷа медрой, ҳамон ҷо дар бинавис ки ман ҳамин бародар. Ба худо инҷа чанд нафарое аст ки ман ҳоли ҷавобшон надодам. На дар фейсбук, на дар наметавонам, вақт надорам, бовар мекунӣ? Вақт пайдо намешавад ки ман нафарҳо ҳамин рӯз вақт доштам, аз соати 10 бовар ки 50 нафар зиёд қатъи суҳбат кардам ҳамин рӯз. Ба ҳамин хотир бинависе бародар, ман Муҳаммад Расулам, иншаалло ки даракта меоем. Бетараф набоше бародарои азиз. Хоҳиши ман ҳамин аст ки бародарои азиз, касоне ки мо тамошо дорем, хоҳиш мекунам як нафарат бинависе ки мо чандона лайк гирифтем, мо 650 нафар моро бигем тамошо дора, чандона лайк гирифтем, ҳамун 200 гузашт ё ки не? Агар не, бимонем бародарои азиз лайкотона. Агар ай 200 гузашта бошад, тамом, дигар маҷбурӣ нест. Касе мехоҳад таваккалш ба Худо, касе намехоҳад дигар ҳамин қаш барои мана бигем ки ҳамин қадаман дар корай. Хуба, хуба. Агар не, ҳамун фейсбукда бинависем ё дар любой ҷо бародари азиз, дар ҳамин гиҷое дар худат махла ҳамун ҷо дар бинавис, ман иншоалло ҷавоб медиҳам. Соза, хеле хурсанд шудем, агар не хел бошад. Хабарое ки хуш. Ха, ам хо гуфтанӣ будум, агар ни менависем, алоқа да мебурем баъд аз чи. Тамом, тамом. Ирӯзай пага алоқа даем. Ташаккур, бародари азиз. Иншаалло, биро суҳбат мекунем. Хоб. Тамом, ба Худо. Хоб. Худо нигаҳбон. Хоб, бародари азиз, бовар ки ман нафаҳмидам. Яташ 165, яташ 178, яташ 75, 175, 177. Бародарои азиз, хоҳиши мо ҳамин аст, ки моро 200 дона лайк қати дастгирӣ бикунед. Зиёд не. Бетараф набошед, бародарои азиз, моро бигӯем, ки дастгирӣ бикунед. Хоб, бародар Регарӣ, боз ҳам як бори дигар. Салом алейкум. Агар ягон чи гуфтанӣ бошӣ, бародари азиз, бифармо. Бародарҷон, ман чӣ гуфтанем? Ҳамин мухолифон, ҳамо бародар додари Сулаймон, додар Сулаймон дуроя, акаи Убайдулло дуромад, нағз кард, хай, мисол, ӯ дуромад. Баъд ӯ бародар устоз Муҳиддин Кабирӣ дуроя барноматонда, устоз Муҳаммад Иқбол дуроя, охи акаи Ҳусейн Ашуров дуроя, иҷа Астанаев аста, иҷа Беҳрӯз аста. Ҳамин мухолифо ҳамаш дуроя, охи чида намедуроянд, гап намезананд? Ман ҳайрон мешавам, охи сарҷамъ шидан дар кораи дига, охи дига хеле шитан дар кор нестай, тормоз шида ам хеле дига. Ман да агар ҳам ягон чоплус поплус дуроя, баъд катиш ҷанг мешавам ман. Тамом, бародари азиз, тамом. Чор мисра шеър хонем барои ҳамватанон. Бифармо, бародари азиз. Ватанум имрӯз бечора шуда, ҳамватанам дар ватанам бегона. Аҷнабӣ имрӯз подшоҳӣ кунад, ватанамро фурӯхтаву хушҳолӣ кунад, тоҷикам бо ҳам дилозорӣ кунад. Дилам гирён мешавад, ашкам резон мешавад, хаёлам дар ёди ватан, вуҷудам ларзон мешавад. Ҳамиқа, бародари азиз, иншолло шикаст мехӯра Эмомалии лаънат карда. Умедвор ҳастем аз Аллоҳи пок. Шумоям барноматонро давом додан гирем, бародари азиз. Агар ки ягон чоплус поплус дуромад, агар манам медуром, ба қабулум кунем, бародар. Шед, бародар. Бародарҷон, ам хел истом, чоплус дуромад, мана қабул мекунем, майли. Шед, шед, гап нест. Хоб, бародарои азиз, дастотон дард накунад, бародарои азиз. Бигзоред, моро 666 одам тамошо дорад. Хоҳиш мекунем, ки бетараф набошед, бародарои азиз, дар барнома моро пайгирӣ бикунед. Ман гуфтам, ки ҳозир ки чанд нафарро мақсад бинависе, суҳбат мекунем. Иҷа чанд бародаро нависиянд, ки бародари азиз, мо қатид бидем, ҳастем, мемонем. Ҳамноро бигем, ки каме ҷавоб додум. Бародар Алма. Бале. Ҳами акаи Муҳаммад Тағоев, ҳамин номерош, мисол, манам рости гап вақт ҳами кори мана диди ку, охи ҳами кор вообще корум бисёр шудаги, ҳами дани мамин беҳфара мешавам, мисол, надуромадум. Ҳамин номерои мана медоден, ҳам качи гап мезадум. Иҷа мегам, бачаҳо дуромад, гап зад, бо гурехтан, гум шидан мега. Ҳамида ман ҳайронам, ки ҳеч хелиан блядь, ман намедонам, ҳайрон мешава одам. Тарафдори Эмомалиам, бузу бузғолаян, чиян, охи медуроян, гап мезананд, ба бо мегирезанд. Охи ман ҳамин чизда ҳайрон мешавам, хеле мубориза бурдан ай, охи. Бародари азиз, ӯ бародар каме кор дошт, гуфт, баъди чанд қа меом, ҳозир ман намозхонӣ мерам, иншаалло ӯ одам меояд, агар ягон чиз гуфтанӣ боша, баъд иншаалло қадиш суҳбат мекунем. Иҷада ай Тоҷикистон гап задан мегин, ай дурун нағз ку, ҳамхе пайваст шидан гиран, хуб мешавад, а бародар. Бояд сарҷамъ шидан дар кураи дигари, хеле тормузӣ не, дига ҳаракат кардан дар кураи дига. Гуфти вай гапо, ки намешавад, дигар хе қарор гирифта истодан вообще туғрӣ намегирад. Масалан, ина ман тайёрум, бародар, тайёрум. Корои конкретный дам ҳей гуфтӣ, нарафтагӣ номард одам. Зан рав гуфти, ҳами конкретный, корои конкретный да ман мерам. Дар дурун ин ҳами одам боша, дар пеши ҳам наздикои ҳам коркунои ҳами амният, ҳам наздикои ҳаму Эмомалии лаънаткардаи Аллоҳ, қотили ним миллион мардуми Тоҷикистон, ай наздикои ҳавоё ҳастай тарафдорои мо, ки мана ман мерам. Оё мирғ бошанд, талхкаф бошанд, мана ман мерам. Ман ҳами ҷонум кади бозӣ мекунам. Ман шапидагим. Имрӯзам боша мебурам, пагаям боша. Ман да интерес нестай, бародари дунё, валлоҳи қасам, ман да интерес нест, бародар. Ман боз ҳам мегӯм, ки бародар, мана дуруст туғрӣ фаҳм. Ман шапидагим Эмомалия, ман наметарсам ай Эмомали саг. Ман тапа тайёрам корои конкретный да, яъне ман аскари тапа тайёрам, мерам, кори карагӣ ман мекунам. Фаҳмидӣ, бародар? Тамоми бародар Одил, бародари азиз, чӣ хеле даромадӣ, ки иҷозат надодӣ? Иҷозат медодӣ, зур мешуд. Ина бародар Одил, мисол, бародар Одил кади гап задам дар кораи охи, намедонам, иҷада мисол, дар ҳақиқат бародар Муҳаммад Иқболам мега, ки мисол бояд масалан якдигар мумкин бузам ҳастай байнда меган. Ин туғрӣ мега, 100% туғрӣ мега. Аку таваккалш ба Худо дига. Ман лично ман наметарсам, бародар. Ина агар мана бовар накунанд, ё шумо бовар накунен, ё бародар Муҳаммад Иқбол, агар ки масалан манда бовар накунен, агар ки хоҳем, ки шумо мана чеҳра кади гӯен, мебуром, чеҳра кати зидди Эмомалӣ ҷанг мешавам. Дига ман шапидагим, чеҳра кати мебуром, чеҳраам кати гап мезанам. Барои ҳавай агар соат баъд бигем, ки ба чеҳра даъват мекунем. Хоб, инҷа бародар Муҳаммад Тағоев омад. Хоб. Бародар Муҳаммад, бародар Муҳаммад. Ва алайкум ассалом, хуб ҳастед? Хоб, бародари азиз, агар вақт дошта бошем, мо шамола гӯре бигем, ки ман се-чор нафара хуш мекунем, суҳбат кардан гире. Ман намоза мехонам, иншоалло бармегардам. Дуо кунед дар ҳаққи мо. Ҳамон ва ё ҳамаша видео карда рӯй кунед манба. Иншоалло гап задостам, бояд набират. Бародар Алмаз, шумо намозтона хонем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту, ҳамватанони азиз. Телефони манам связиш. Майли, ман я Одил. Шумо равед, паси намоз шавед. Як чия мегуфтам, ба мерафтед. Як гапи кӯтоҳ, як минут мерад, ба ман иншоалло давомаша гап мезанам. Имрӯз як одам занг зад, як бародар. Ҳамин мана фақат сара вайрон мекунанд: кай мерем, кай мерем, кай мерем? Ба ман гуфтам, меравем иншоалло, рӯзо кам мондагӣ аст, тайёрия бинед. Одам ҷамъ шудми, аз 10 000-та одам ҷамъ шудми. Ман гуфтам, одам чӣ дар кор? Гуфтам, одам дар кор нест мо, бигуфтам. Ва ҳайрон шуд, гуфт, барои чӣ? Ман гуфтам, шӯхӣ кардам, на на самом деле. Ман гуфтам, ҳамин толибо бо мо, гуфтам. Баба гуфт, чӣ хел? Ман гуфтам, о толибо омадан, 4 сол шуд, мошин, гуфтам, бироварам, мошин сохтан, тамоми Афғонистона аз барқ таъмин дорам. Гуфтам, толибо кӯмак кунанд, хуб нест мо, гуфтам. Хел шӯхӣ кардем, як камтар суҳбат кардем, гап задем, баба ҳайрон шуд, бовар карда. Ман гуфтам, на самом деле толибо мардумашо ба хизмат доранд. Раҳмонов дандонашо канда, барқа гирифта, мардумашо таъмин доранд. Гуфтам, толибо биён, хуб нест, гуфтам, ака. Баба камтарак шубҳанок шуду. Ман шӯхӣ кардам, зиғ нашав, иншаалло худомо, гуфтам, мегирем ин паданалата. Хел камтар шӯхӣ кардему суҳбат кардем. Иншоалло ва одамам тайёр, одамо бисёр ҳастанд тайёроне, ки аммо одамое ки бисёр вай мекарданд, ки э шумо ҷамъ намешен, э инту намекунед, ҳозир занг намезанам. Ҳамаш номерош ҳаст, ман ба телефон намекунам ҳозир. Хай, шумо раведе, намоза хонед, иншоаллоҳ, дуогӯ бошед. Ба бародари Ёвонӣ салом алайкум. Ман 10 бор фаҳмондам, ки ҳама медароед канали Муҳаммад Тағоев, ҳамун вай мана меҷиқед, номи мана Муҳаммад Тағоева, поёнаш ба камтар шермардони тоҷик, ҳавая меҷиқед, иншоалло номери вай ман ҳаст, ватсаби ман. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародаро, сузен тинҷин, бародар Тағой, бародари Алайкум Регари. Ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ, хуб. Хушҳолем, ки имрӯз якҷо шудем бо дар ҳамин ҷа. Чӣ гуфтам, ин бародар Регари, бародар, чӣ гуфтем, ки шумо кай дар связь мебумаду як вақто ман занг задагӣ будам, и Абдухалил ду бор, акай Муҳаммадиқбол се бор ҷавоб надодам. Ман иншолло дар связь мебурам, и проблема нестай, и вообще проблема нестай. Нестай, бародар. Ман мебурам. Бародарҷон. Лабай, лабай. Шумо кия дар назар доред? Ман тапа тайёрум кати шумо ҳам суҳбат шидан да, бародар. И хел фикр накунем, ки баъд ман 100% тапа тайёрум, кати шумо мехоҳам гап занам. Бояд шумо мана донен, чеҳра ба чеҳра бояд якдигармона шиносем. Агар Бале, ки мана бародар, бовар не, не, иншолло меша, ҳамаш туғри меша. Мо дар бораи ягон чи мушкилӣ нест, ягон проблема надорем, ягон чи абсолютно дар бораи даже мушкилӣ чи нестай. Ман як ду вақт занг задагӣ будам, и кира як вақтҳо занг зададум се бор, бародар, кира акай Муҳаммадиқбола и Абдухалила на пока вақтшо набуд, набардоштам. Баъд иншолло бо дар связь мебуроем, и проблема нестай. Чӣ гуфтанем, меша, ҳамаш меша, бародар, мо ягон вақт ақибшинӣ намекунем. Ман чӣ гуфтанем, бародар Абдухалил, як чи пурсиданӣ будам, ки одамое ки бисёр ай тарафи Тоҷикистон, ай тарафи ватан, ай тарафи Тоҷикистон занг мезананд, ҳамвор ҳамаша проверка карда баровардан, ки дар уҷа як намуд бузое ҳастанд, ку як намуд кор кардесиян, ки оро сар метӣ дар байни общество, мисол, фаҳмидӣ, сар метӣ, баъд дига хеле, фаҳмидӣ, оро просто проверка карда, санҷиш карда баровардан дар кор, ки кадом одам дар ҳамин связь ҳастай. Бисёр каса қабул мекунӣ, не ки дар байни ӯ ҳаста, ки мо мисол бузду бузғолашу дар байни ҳамин чиё мебурояд, обязательно коро мешавад. Не, ва одамои, бародарҷон, ҳама полностью то турсукоша проверка мекунӣ, фаҳмиде? Ин хел Бале, ваёи мо бале. намешавад, иншоалло раҳмат. Бале, о, барам пурсам да, ҳада чидан дар кор нест дар Ироқ. Бахшиш, дар вақти Ҳоҷи Умаралӣ ҳамаи фиреб карда буданд, ки мо дар баратем, мо дар баратем, гуфта ҳамаи ҷазир карданд. Ин дафъа проверка сахт меравад. Полностью мефаҳмем, кияй, кияй, аз куҷоя, чанд фарзанд дорад, занаш кияй, тамомаша мефаҳмем мо, барои он ки мо ошкорем, мо паси парда нестем. Ман амро гуфтанем, козам бародар Абдухалил гуфт, ман хеле хушҳол ҳастам имрӯз, хеле энерҷӣ гирифтам. Хеле одамое ҳастанд, ки қариб дами 50 кас дар связь баромада, дар алоқа баромаданд. Ҳамвора гуфтаистам, ки ҳада наша, бародар Абдухалил, ҳада наша, ҳамвора ҳамаша проверка карда баровардан дар ки дар уҷа абсолютно як намуд корое мекунам, медроянд, ки баъд ҷазир мешуда. Бародари Одил, ҳамрӯз ман ба занг задам бародаро, худи ҳамун част ба аракун часташа ман намегӯям, видеовызов ба занг задам, ба худо, агар командир аст, фаҳмидед, суҳбат кардам, гуфтам, мо полностью бо шумоем, фаҳмидед? Бародар. Номаша гуфт, ҳамон чияша гуфт, звание ша гуфт, ҳамаша гуфт. Не, ака, ҳамаша иҷа дасти ки ҳама Номи бисёре Не, не, бародар, ки нони хӯрдан надорам, аскаро. Бародар Тағоев, чӣ гуфтанем, касе ки шумо дар связь меброя, мисол, чи информация ки метия, ҳамаш дар ин публика гуфтан дар кор нестай. Барои чи ки тайны, секрет, мисол, сиёсати сахт рафтестай. Дар сиёсат бояд дисциплина, секретҳои худаш бошад, барои чи ки чӣ нашавад, ущерб нашавад дар байни чи мухолифо, дар байни хумон, фаҳмидӣ? Не, иншолло, вай ҳеҷ гап намешавад, вай одамо гуфтам, мо бо шумо ҳастем, оно ба ягон иншолло зарар намерасад, ман умед дорам. И бародар, ин регаре ки ҳаст, бачаки хеле ча ҳада наша, бародар, ҳамаш меша, ҳада наша, ягон вақт ҳада наша. Иншолло ҳамаш меша, бародар. Мекунӣ дар бай. Ҳаме ҳадаҳа карда Раҳмонов гурезонен, шумо ҳоле ворид Тоҷикистон. Фаҳмидум, просто ҳозир мо даъват кардестем, даъват кардестем, даъват кардестем, ҳамаш вақт саат месем, иншолло туғри меғалта, конечно, аввалаш кори худованд. Просто эҳтиёт кардан дар кор, фаҳмидӣ? Занг мезадан, гуфтам, мегуфтам, бовар надорем мо шумо ба шумо, яъне ҳеҷ касен. Марҳамат, иншолло Раҳмон, мо чизе ки ҳамин Худованди Карим хост, ҳавая гуфтем, шумо ба ҳама шуда истодааст. Акай Муҳаммад Тағоев, Муҳаммад Тағоев, акай Муҳаммад. Бифармоед. Ҳамин ман Ман бародарҷон, ҳами тарафдори Эмомалида чӣ гуфтанем да? Ҳами шумо надидестен, ки ҳами Эмомалӣ тарафдорои худча ҳамаша нобуд кард. Чӣ ҳами ақлтон, фаросаттона кор фармен, ки шумо чӣ кор кардестен? Шумо ақлтона Бахшид, Раҳмонов тарафдор надорад, бародар. Ва одамо ҳамаша аз тарса, фаҳмидед? Ва мардум аз тарсашонанд. Ҳамун чоплус мегӯем худомо ку, ҳамуно 70% Раҳмонов безоранд, ба номи Аллоҳ. Оно маҷбуранд. Агар, бахшиш, рӯзи фирори Раҳмонова эълон ки кардан, ки Раҳмонов фирор кардост, аввал ҳамуно ростани Раҳмонов фалон мекунанд, ки чор пачка ролтон додам, она ҳама ҳаётамо сӯзондан, на оила ки соз бардоштану, на суми соз додану, моя фақат истифода бурдан гуфта, фардо ҳамуно дашном мекунанд Раҳмонова. Дида истед? Охи, дар барш истода ин қадар мурған. Охи, ҳамин чиза ман ҳайрон, ки ин қадари баъд одам тарсо намешавад. Шахсан як одами ҷавонмард наход, ки як ҷавонмард дар пеши Эмомалӣ боша, ҳам қадар зулм карестаиш, ё ки масалан охранник, ё ки масалан генерал онағар. Охи, эй беақл, ту тамоми ҳамун чиза дорӣ, мегири, яктарафаш мекунӣ, мурди, охи, шаҳид мешӣ. Охи, ҳамун лаънатӣ ним миллион зиёд одама куштай, охи, вай қотили лаънатӣ. Бародар, агари ман дар он гаптон гуфтанем, ки бисёре одамое ҳастанд, ки дар гирди навое ки Раҳмонов кор мекунанд, ваё боз золимтарин одамам, мефаҳмед? Бисёре ваё золимтаринам, ваё дизию ғайри ҳама корро мекунанд, ваё худшонам гунаҳгорам, гунаҳгоранд, ҳама корро мекунанд. Золимтарин одам боз золимитаринша ҷамъ мекунад дар байнаш. Барои авай ҳами вай наметавонад, ки мисол муқобили Раҳмонов бироя, мисол ки ягон кори дигар кунад дар ваё худшон гунаҳгоранд, ваё худшон чӣ корое кардаги нестанд дар Ирон. Ҳами Эмомалӣ худаш нафрат дора, ай тарафдорои худаш Эмомалӣ худаш нафрат дора. Ҳавоя намедона, ки чӣ хел убират кина. Кам кам просто одами авлодош, мисол, агар як 10-та бача медошт, агар як баробарша бо убират кара мепартофт. Ҳамо Эмомалӣ худаш нафрат дора. Ҳамо инсоное, ки тарафдори ҳаваям бизӣ мекунанд, донем, ки бизои лаънатиё, чӣ раиси маҳалла, чӣ коркунои орган, чӣ генерали голубой, донем, ки ҳамата нобуд мекунад. Ҳайвону ёравай, калатона кор фармен. Ман шахсан дурун дурун ман гапша, гапа конкретный ша мегум, бародаро. Ман агар дурун дурум, ай дурун ҳастай одамое, ки мисол дар дурун, ака, ман намегум, коркуни давлатиам аст, иҷада капитанам. Гуфтанӣ боши, пушти телефон лучше обсуждать. Бисёр гапота дар иҷа гап назан, барои чи ки мисол кор бори дига хел рафтода, фаҳмидӣ? Иҷада ҳастай одамое, ки мисол якдута ҳастай, ки ман ҳавоёда бовар дорум, агар ки ҳамиҷа гӯш кариста бошам барномаоя. Ман вақте ки аиҷа дуромадум, мумкин овози ман медонанд, овози ман уже мана мумкин шиносанд. Медуром кати анавои ман конкретный ҳамсӯҳбат мешавам. Ман мехоҳам, ки ҷамъ кунам дар дурун, ман дигар наметарсам. Ҳамияй, бародар, ин роҳ ҳамияй, ки медонанд, мешиносанд, овозомон мефаҳманд. Ҳамин хеле дига выход нестай. Ҳамин роҳ ки биромадӣ, таваккал ба Худо мекуниву баъд одамое ки ҳастанд, бедор мекунанд, дига нигаҳ намекунӣ. Наран, наран, медонанд ҳақиқата, ҳақиқата мехоҳанд. Ӯ одамое гуфтестам, ки мумкин мана донанд, лекин ҳавоё кати ман ҳамсӯҳбат мешавам, гуфтестам. Бо ӯ через вай генерало ҳастай шинос, мисол генералам будак, ята дута мумкин мисол хурда будак. Короче, пеши вайда рафта Эмомалӣ вай мекара, намедонам, Эмомалиам чанд бор рафтагиай пеши ҳамун генерала, худаш рафтагиай советгирӣ, и чизоя медонам. Мисол, короче, через ӯ вай кати ӯ шиносай, ҳамхели шидагиай манда ҳастай, ҳамхели одамое ки ҳаст. Бародар, постараться ки я намуд коре ки дар фреби ягон кас нағалтӣ. Бисёре кас, мисол, бисёр нигаҳ куда, бародар, ман мисол нигаҳ кун, бисёр кас, мисол, туро дилпурид мекунанд, мехези, мераи ватан, айдори ватан ягон каса, мисол, бедор кардани, мисол, дилит пур мешавад. Одамое ҳастанд, ки мегӯянд бадан, на ки ба гуфтан намекунанд, метарсанд. Одамое ҳастанд, ки дар ҳамин секунду минут сдавать ат мекунанд, фаҳмидӣ? Ҳадан наша бародар. Камтар бес я мисол куҷое ки рафти я гирди навота нигоҳ ки қати ки кор кардести. Чӣ бояд ту пешравӣ кунӣ қати ки? Одам ҳаст ки дар ҳамин 2 секунд заватат мекунад, фаҳмидӣ? Пока ҳам дод накеста заватат мекунад. Бародар Одил, ман як фикр дорам, иншаллоҳ мегӯям ҳозир. Баъд суҳбат ҳам хел идома медиҳем. Эмомалӣ Раҳмонов бояд ба хубӣ сдаваться кунад мардум ба. Мо вая мебахшем бо тамоми ҳамин наздиконаш ҷавоб медиҳем. Пол ҳамун чӣ хеле ки сари қудрат омада буд 33 сол пеш, ягон чи надошт, як ҷоми кӯҳна, як тоқаю намедонам костюми кисе гирифта буд, танҳо ҳамин ҷомашу костюму як тоқа мепӯшонем, ҷавоб медиҳем. Барои он ки вай ягон хизмат накардааст барои мардуми тоҷик, ҳамаи дуздию ғорати вай пули мардуми тоҷик аст, пулу моли мардуми тоҷикро бармегардонад. Давлати нав меомадагӣ ма мо ҳамаша мебахшем, ҷавоб медиҳем. Мо онҳо ба кор надорем. Онҳо хиёнат карданд, яке хиёнате ки карданд дар таърих нависта мешавад ки ҳаминҳо омаданд дар тӯли 33 сол ин мардум ба ягон беҳбудӣ накарданд, ин мардума дарбадару хокбасар карданд, ин мардума таҷовуз карданд, ин мардума обрӯша резонданд, ин мардума ҳамон ҷойҳое ки бузургонаш шишта яъне умрашонро гузаронда буданд, ҳамон ҷойҳои бузурга чаппа карданд, ҳамаш дар таърих иншоаллоҳ Раҳмон нависта мешавад. Раҳмонов ягон тарафдор надорад, ба ҳамин хотир иншоаллоҳ Раҳмонов фирор кунад, корбораш безеб мешавад. Ба кадом қабристон меравад, мо вай баргардонда меборем. Ина фаромӯш накунад. Бо тамоми давлатҳо иншоаллоҳ мо сару кор мекунем. Ҳамон давлате ки намедиҳад Раҳмоновро, мо бо ӯ робитаро қатъ мекунем. Дигар мо доду гирифт ва раву он намекунем. Ҳамин буд. Иншоаллоҳ рӯзо наздик аст. Иншоаллоҳ Раҳмон. Муҳаммад Тағоев, шумо мегӯед ки бахшида мешавад ҳамин инсоное ки генералиш, чи генералиш, чи амниятиёеше ҳастай, чи ҳамин одамое ки зулм кардагиянд, асло бахшида нашава, бародар. Фаҳмидем? Ҳамин Эмомалӣ саги лаънаткардаи Аллоҳ, ана ҳамин лаънаткардая ба хун омадим, ба хун мерам гуфтага, ин лаънатӣ ҳам ба хун аз даҳани биниш хун, хун рехта бояд ин нобуд шава рава лаънатӣ. Ина намекушӣ, ҳам хеле азоб дода, азоб дода, ҳам хеле нобуд мешава ин лаънатӣ. Ина просто так спокойно бояд ин намура. Ин лаънатӣ пулошам бояд баргардонад, дуздӣ кардагиёша чанд қае, ин қадар мардуме ки, ин қадар мардуме, ним миллион зиёд мардуме ки куштай, қасосда қасос мегирӣ. Ин лаънатия ҳеҷ вақт бахшида нашавад. Авлоди ин ҷавоб мегӯяд, авлодиш бояд ҷавоб гӯяд дар назди миллат. Шахсан ман асло намебахшам. Агар шумо ҳоле хело кунд ҳастед, шумо маънои кунда медонед чӣ? Шумо пухта нашудагед. Ман пухта гӯш кунед, шумо маҷбур мекунед ки гап занад. Одамое ки ҳастанд дар бари Раҳмон зулм карданд. Мемонед гап занем ё бурем равем? Гап занем. Одамое ки дар бари Раҳмонов буданд то ҳамун як сол пеш зулм карданд. Онҳо мехоҳанд ки кӯмак кунанд фардо. Вақте ки Раҳмоновро боздошт кардану Раҳмоновро нагузоштанд ки фирор кунад, ай одамҳо бахшида мешаванд. Барои он ки онҳо ислоҳ мекунанд. Иншоаллоҳ Раҳмон. Фаҳмидед? Мо Раҳмоновро боздошт мекунем, то охирон тангаша мегирем, паноҳ ба Худо мо вай на мезанем, на паси панҷа мебарем, ҷавоб метем мо вая. Тамом. Бародар Тағои, бахшиш, акӯ шумо ягон ҷо нарои нарем, барномаи шумояй. Чӣ гуфтанем? Касе ки зулм кардагиай, касе ки як кас азоб додагиай, фарқ надорад дар ҳамин кадоме ки бош, ҳар як одам ба қонун, ба қоидавиш ҷавоб мегӯяд дар пеши халқ. Ман як касе зулм кардагӣ бошам, айдубуруи ман ягон кас мисол жалоб кунад, як гапе гап занад, ман ҷавоб мегӯям, фарқ надорад. Ҳар як одам бояд қадр дониста шавад дар пеши халқ. Ита не ки ман иша мебахшам, ва иша мебахшам, ва иш пул метиҳад, иш ёрдам мекунад. Не. Вай агар олим боша, вай бояд ҷавоб шавад дар пеши халқ, дар пеши одам. Фарқ надорад. Ҳар як одам бояд қадри худша дониста шавад дар пеши халқ, дар пеши қонун. Ита не ки мо ҳамаро мебахшем, ҳама сафед шавад, мо ҳам гирди авлоди Раҳмоновро ҷазо метиҳем. Ита не. Қонун як аст, халқ мехоҳад ки ҷазо гирифта шавад. Ҳар як одаме ки зулм кардагиай ба сари ҳар як миллати мо. Фарқ надорад чи мисол чи фарзанди кадом Кадом миллате бошад дар дури ватан. Не, мо нақша мо ҳамин, бародар. Шарофиддин Гадоев ҳам бисёр хуб қайд карданд, ки ба хуби Раҳмонов даъват кунам, мо мебахшем. Агар заду хурд мекунам, мо ҷанг мекунем китеш. Мо наметарсем, хонрезӣ. Амин. Мо ҳамин хеле мо предупреждать кардосем вая. Фаҳмидед? Бале. Не, бале, рост мегӯед. Ҳамла намекунем мардума мо ба. Мо аскару афсари тоҷик ба ҳеҷ гоҳ ҳамла мо намекунем. Мо ба танҳо Раҳмонов, ҳамон қотилои атрофаш дар кор ҳастанд, тамом. Ҷанг мекунанд ҳамуно. Аскару афсари тоҷик бояд тамомаш яроқша гузорад замин ба. Бигзор анамло ки мо ҷанг кунанд. Фаҳмо? Ин аскару афсари тоҷик ки имрӯз қомати Раҳмонов рост аст. Фаҳмидед? 3000 4000 сомон мегирад бечора, ахирон фарзандаш ба тапушка харида наметавонад. Фардо иншоаллоҳ хоҳанд ки зиндагиашон хуб шавад, маошашон хуб шавад, бояд тамомаш яроқоша партояд. Сурия ба ки тир кушод? Ҳеҷ кас ҷанг накард. Ҳама яроқоша гузошт. Диданд ки золим хело зулму систамаш ба андоза гузашта буд. Ҳам як одаме ки худаш худо эълон карда буд, дина навораша равон кардан, я бародар овардан ша одамое ки зулм карда буд, ҳамон коляска ба шиштагиам пеш ҳавай овардан. Чашмоша кушодан. Ҳамин видео дидед? Бале, да, дидем. О, як ними сараш задагӣ, дам варам кардагӣ буд, дидем ин наворо, дидем, бале. О, ана ҳамон инсоное ки зулм кардагӣ ҳастанд, мо мардум ба месупорем. Касе мехоҳад ки қасосша гирад, гирифтан гирад. Не ки мо онҳоро мебахшем, ҷавоб метиҳем вақте ки ҳукумата мо гирифтем. Баъд мардум катишон разбират кунанд. Мекушам, чӣ кор мекунанд, ихтиёри онҳо. Аввалаш ки мо бояд инқилобро мисол мустаҳкам гирем, як роҳе, як коре кунем ки ҳар рӯз мо мисол халқа бедор кардан бигирем. Як ҳамватана, як марда, як ҷавона, як мисол як ҷавонмарда, як ҷавонмарди ҳам тоҷика дар ҳамин роҳ нояд бедор кунем. То есть бедор кунем, дар ҳамин роҳ мисол ҳушёрш кунем, дар ҳамин роҳ чӣ кунем. Да мо тайёрии мо бояд айӣ бирем. Не, акнун мардуми ҷавонмардои тоҷик акнун худашон бедор шаванд. Барои он ки Русия таҷовуз дорад, зери по кардост. Ҳамин рафтор мурдан хуб нест, ҳамин рафтор рави Тоҷикистон халос кунӣ хуб нест. Бедор шаванд акнун. Обрӯ пол нарехта бурафт ба номи Аллоҳ. Ҳоло имрӯз ҳам як навор буромад, таги шатта кашидагиам, ҳоло нашр накардагам оя. Хай, иҷада айби кия? Айби Эмомалия. Эмомалӣ чумо боша, ҳам хел меша. Эмомалӣ худи як чумоя. Як падхалини саг миллата хор кард. Лаънатӣ берӯи қотил зуруш фақат дар ҳамин мардуми бечора мераса, мардуми камбағал. Дигар зуруш дар як мисол ҳукумати дигар давлат дар мисол ягон чи гуфта намешавад. Як чумо боша охи, хай охи худиш як берӯи лаънатӣ боша, ҳамин хел мешавад дигар. Пас ки чумо ки бошад, анамун ҷавонмардои тоҷик баргарданд, чумои якбара кунем, як одаме ки ин мардума саришта кунад, интихоб кунем. И худиш мехоҳам мардума зулм кардан. Ҳамин боре ки ҳаму рафтак, ҳаму Россия, ҷое ки рафтак, мардума зулм мекунад. И худиш мера гап мезана, ҳаму Путлер кати гап мезана вай зулм мекунад. Ҳамин ҳардуш яган диктаторанда. И ҳам диктатор, Эмомалӣ ҳам, Путин ҳам диктатор, и ҳам ҳам тамоми Осиёи ҳамин марказӣ ҳама диктаторо ҷамъ шидан лаънатиё. Мард вообще хоинтарин диктатор, диктатор ҳамун Эмомалӣ аст, ки дар ҷаҳон ҳама бадбахттарин чанд қадар золиме ки дар ҳамин дунё буду гузашт рафт, Фиръавну Заҳоку дигар дигарш, ин лаънатӣ ҳамаи ҳавоя бадтара. Ин лаънатӣ шайтон аз ин 1000 километр мегирезад. Ино қотил, одамкуш, қотили хунхори берӯя. Ин лаънатӣ берӯи касифи валадезинои як микроб аи мегиреза, бародар, микроб айку микроб аи мегиреза. Раҳмонов дигар фикр накунад ки 92 93 он қадар тоҷика куш бо ҳам хел мешавад. Не, ин хел намешавад. Агар хоҳӣ ки фарзандот зинда монанд, худат зинда монӣ, бояд ту таслим шавӣ Эмомалӣ Раҳмонов. Барои он ки хеле вазъиятат безеб аст. Ин қадар зулме ки кардестай, бародар, пеши вайта гапта гирифтум, бародар, ин қадар зулме ки кардестай, Ба зарари худаш тамом меша. И фикр мекунад, ки мардума зулм кунам, мардум дигар хаб мекунад. Эй, лаънатӣ, мардум яквора ами алов мегира, лаънатӣ. Баъд агар ки як ба по хез ку, э, ба дандонош канда мепартояд тамоми авлод танхе. Дигари мухолифин ҳеҷ кор карда наметавонад. Мардум ки хестак, агар паданалат тои мухолифин, тои давлат мухолифин. Кадом мардума шумо, кадом мардума дар назар доред? 4 миллион тоҷик дар бадару хокбасар, он 3 миллион, 4 миллион дигар мондагӣ, 10 миллион мо нестем, ҳамин ҳаштуним, нӯҳ бошад агар. Фаҳмидед, ино ғулом урра кара пула пистондостан, ҳама 100% гуфта гаштен, фарзандошона бурда дар ҷанги Украина куштостан, як кас забон лаб во намекунад. Шумо кадом мардума дар назар доред? Барои чӣ мо кӯшиш кардостем, ки мусаллаҳ шавем, Раҳмонов якбара кунем ва ба умеди мардуми дохил намешавад, бародар. Барои ҳавай манам мехоҳам, ки ҳам мусаллаҳ шава. Охи, ҳамин мардум бояд мо бояд даъват кунем, ки мо мусаллаҳ шавем. Раҳмонов чӣ хеле ки ҳамон Саид Абдуллои Нурӣ ба зону занонда буду, фиреб хӯрдан, соддагӣ кардан, ана ҳамин хел бояд Раҳмон ба зону занад. Дигар мо бо вай сулҳ пул умуман нест. Бо Раҳмонов сулҳ кардан ин ахмақӣ аст, ин хиёнат ба миллати тоҷик аст. Бародар, медонем чӣ? Мардуми дохили тоҷик кайфу сафо карда гаштем, фарзандошон дар азоб, фаҳмидед? Бародар, ҳамин ба қарор доранд, ҷанг бурда куштосанд, 196-та тоҷик мурдагӣ. Худи мегӯи оно дегдон барафта бошанд, як падару модар пайдо намешавад, ки фарзандои мо чаро мурдан гуфта. Мо бояд анамахел якбара кунем. Раҳмонов бояд фаҳмад, ки мо бар зидди вай агар ба хубӣ таслим нашавад, мо меҷангем, мо дигар хаб намекунем. Ина танҳо бо яроқу аслиҳа меравонӣ, дигар ягон чиз ин ба кӯмак намекунад, ҳамватанони азиз. Чӣ дар байни сухан омад, бародар, бахшиш, чӣ фикр дорам? Вақте ки ҳамин инқилоб агар серьёзный шид, вақте серьёзный ки муттаҳид шидам, як ҷои серьёзный шид, Раҳмонов сдавать мекунад, мегреза. Вай мисол чӣ бугум, ӯ одам уже як бор хӯрдагиай. Охи, ман ба ҳамин мардуми тоҷикӣ ба ватан баргардем, меред, сагмур мешавад гуфта, ман 10 бор навор кардам. Як бор мисол ба зону ғалтидагай, вақте ки халқи хес ҳами инқилоб чанд намуд мешавад, яке ҳаста мисол мирный инқилоб ҳаста, бо як намудиш боз расвотараш да. Раҳмонов мисол агар инқилоби серьёзный шавад, ягон вақт Раҳмонов ин қадар дуру дароз ҷангу ҷанҷол намекунад. Вай одам як бор ки худаш ба зону задагай, дуюм бор ира намефураш, мисол маъқулш неста. Вай одам роша меова, мегреза, меравад, тамом. Ман медонам, мегреза, меравад. Бояд ки вақт инқилоб мешавад, бояд ин мардума даъват кардан кун, ба ватан баргарданд. Ҳозир роҳи Корея, роҳи Европа гирифтанд, унҷо аҳволтон аҳволи саг мешавад. Шумо бояд сарзаминатонро наҷот диҳед. Мардуми тоҷик бояд модару хоҳару зину духтаротонро, иффаташонро ҳимоят кунед. Шумо ин пули моли дунё ҳеҷ қабристон намеравад. Раҳмонова гирем, ба ана то ҳамон 70-солагӣ кор кара гардем, агар хоҳем. Мардум бояд саргардон нашав, мардум бояд ҷамъ шава, рафтан дар кор. Ҳамин, бародарон, ҳамин дар Тоҷикистон ҳамин 10 миллион ай меге, нӯним 10 миллион ҳам хел боша агар, ҳами ман боварӣ надорам, ки ҳамин нӯним 10 миллион ним зиёдуш миллати форсу тоҷик бошад. Форс тоҷик як охи камай, бо ҳаминам киштестай Эмомалӣ, фаҳмиденми? Бо ҳамиам киштестай, аз куҷо ҷамъ шаванд? Охи, ҳамиам боз зулм кардестай Эмомалӣ, фақат тоҷик киштестай, Чингизи лаънатӣ, фаҳмиденми? Баъд миллати тоҷик, бародарои азиз, дастотон дард накунад, хизмат кардем, бовар ки чанд нафарҳои дига аст, иншаалло инҳоам қабул кунем. Бовар ки чанд қай нождат кардиян. Ҳамун одамое ки, гӯш кунед, дар дохили Тоҷикистон ҳастанд ку, ҳамун ҷавонмардо, агар ҳозир 30%, 40% ҷавонмард бошад, унҷо 5% ҳаст, мехоҳад ки Яъне бо мо бипайванданд. 35 фоизи ваёр занакфер шудагианд. Ҳамун интернет базанед, бинед, чӣ кор кардастанд бо занҳо, рақсу бозии девона кардастанд. Онҳо фардо ҳеҷ гоҳ дар бари мо рост наместанд, бародар, ина фаромӯш накунед. Барои ҳамин, ба ҳамин хотир мардуми ғарибо бояд даъва кардан, кор ба ватан баргарданд. Агар гапи мана мегиртан, соли 2022, 23 ҳазор тоҷик ҳеҷ гоҳ ҷанг намерафт. Он вақтҳо қавле сахт нагирифта буд Россия. Хоб. Бале. Ташаккури зиёд, бародар. Бародар. Хеле хушҳолам, ки дар ин барнома будем. Саломтон ба Худо, ман биромадам, бо як рӯзи дигар ҳастем да дар барнома. Хоб, Худо нигаҳбон, бародар Муҳаммад. Ман охирон гапама занам. Ҳама одамое ки занг мезаден манба, ки чӣ кор мекунем, кай мерем, шумо натарсем. Ман аз шумо ҳеҷ чӣ намехоҳам, фақат бояд мо сарҷамъ шавем, бояд мо гуҷо ҷамъ шавем, бояд чӣ кор кунем, ҳамин гапҳои ман мезанам бо шумо. Ман ба дигари натарсем, ман ба занг занам. Ман чӣ кор кунам? Чӣ хел оз ман ҳаму ёфтанам дар кор номеро ями акаи Муҳаммад. Тамом, ман номро на роид менам. Алмаз, бародар, ҳозир ҳамин шумо ба навистагӣ ку инқилоб озодӣ гуфта, роҳи вай нав гуфта, шумо ҳамон номери ман ҳамонҷо монда метавонед ҳозир ё не? Не, ҳозир наметавонам, бояд ман пешакӣ тиёр кунам. Фаҳмо. Идоф тайёр кунам. Ҳозир агар дар кор бошам, мисол ҳам ки суҳбат мекунем, агар касе ки маҳқила, шумо агар бихоҳед, ман рақамотро бародар регария метиҳам. Ман дастем номероша, ман бояд акаи Муҳаммад Тағоев номероша. Рақами мана ҳамин. Кадом одаме мехоҳад Раҳмонов сарнагун шавад, тед, фаҳмидед? Он буздилои тарсончакош ба натед, фаҳмидед? Як рӯз занг мезанам, мегӯям: ака, рақами мана он кас ба нати. Охи ман ахмақам, рақами туи ман дигар касоб метам? Ҳамин дила худат пур не, ҳеҷ гоҳ ма занг назан. Тамом. Ман чӣ гуфтанем, ҳамин. Бародарои азиз, бовар ки дар инҷа дар студио зиёданд. Ман рости шуморо мондам, ки шумо гапотона бигед. Ман бовар ки 15-20 дақиқа набудам. Хоҳиш мекунам. Чӣ гуфтанем, ҳами бародари Алмаз, ман чӣ гуфтанем, ҳами мардуми миллати форсу тоҷик ай дилсӯзиша дар ҷаҳон пароканда ҳамхе мусирка шидагиай. Бояд зирак шидан накора, ай дигар миллатҳо ёд гирифтан накора. Дар ҷону медуроя, ҷигарта мем нобудут мекуна, ҳамхе ҳамхе ёд гирифтан накора. Паҳто ҳамхе моя пароканда кара партофтан. Ирон Ирона буд, Ирона гирифтан, шия кара партофтан дар давраи чанд аср пеш гирифтак. Як ози ман гап назанам. Гирифтан ай дигар миллатҳо подшоҳӣ кардан, гирифтан, шиа кардан. Ҳозир мегӯянд, ки ва ё шиаяй мегӯянд, ҳаромзодао. Барои анавай ҳами душмани миллати форс тоҷик, ки шоиру олиму мисол одамои бузург дошт. Америка Америка шуд, Россия Россия шуд, давлатҳо ҳама тараққӣ кардан, Франсия Франсия шуд. Китобҳои моя гирифтан: Абу Али ибни Сино, Носири Хусрав, Рӯдакӣ, Ҳофиз, Саъди Шерозӣ, Ҳофиз Шерозӣ, Низоми Ганҷавӣ, дигар дигар, ҳама форс буданд. Ҳаминое гирифтан, чӣ кор кардан? Истифода бурдан китоби моя. Моя гирифтан, пит пит кара партофтан. Охир намехоҳам, фаҳмидем? Араб арабай ҳайрон шудагай, Салмони форс кӣ буд? Барои ҳавай зирак шидан дар курай, моям ёд гирифтан он дар курай ай дигари миллатҳо, ки чӣ кор мекунанд. Дар амони Аллоҳ, агар касе бошад, дароред, гап занад. Бародаро, Худованд нигаҳдор бошад. Бародар Муҳаммад Тағоев, гап мезанем, бад набошам. Хай, одамота дурор, бародар Алмаз гап зана. Агар ягон чоп ҳайвон дуромадагар, мана подключать. Чоптуртози талхакаф шудаги, куҷо медаром? Чандташ нависӣ бо чӣ бо шумо якҷоя шавем. Хоб, иҷа ки бародар Муҳаммад Тағоев, Худо нигаҳбонат. Хоб, майлаш, дар амони Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум. Худо нигаҳбон. Хоб, бародарони гиромиқадр, як ҷаҳон ташаккур, ки дастгирӣ карде. Хоб, дӯстон, салому алайкум, бифармо. Алайкум салом. Бале, бародар. Созе, хубе, саломатен? Алҳамдулилло. Аллоҳ шуморо нигаҳбон бошад. Ростӣ гапҳои бародароро гӯш мекунам, ё ки ай соддалавҳӣ боша, ё ки ай анализе ки инсон камтар мисол боша, ё ки аз лизое ки мисол камтарак бетоқатӣ боша, фикрҳои камтарак хомтарам гӯем мешава. Хафагӣ накунем шонада. Барои чӣ ки як савол барои худат, як саволи ай содда бирем да, ай оддӣ биравем, ки касе ки моро гӯш кардестай лоиқи фаҳмидани мисол ҳаму шавада. Ҳами чӣ андоза мисол ҳами роҳбари кишвари мо чӣ андоза қудрат дорад дар ҳами кишвари худмон? Ҳами андозаи қудрати, ҳами андозаи қудрати ҳами ҳокими мо чӣ андоза қудраташ дар ҳами ватани мо ҳаст? Чӣ андоза қудрат дорад дар ҳамуҷа? Як саволи оддӣ барои худат, Абдухалил. Як бор дига, бародари азиз. Чӣ андоза қудрат дора ҳами ҳокими кишвари мо дар ҳами кишвари мо? Қувват дора Раҳмонов? Қудрат чӣ андоза қудрат дора? Қудрати зур дора, ҳама зур ҳами Раҳмонов қудрат дора. Ана иштибоҳе ки ҳами тамоми бародарое ки гап мезананд, ҳами якумин иштибоҳе ки мекунанд, фикр мекунанд ки қудрати ай ҳама волое ки дар дасти ихтиёри ӯ аст, дар дасти ихтиёри ҳами ҳокима. Ҳокиме ки ҳоли дар тори сари мардуму кишвари мо ҳастай, ҳеҷ қудрати ихтиёре надора. Ҳеҷ қудрати ихтиёре надора ва як олотай, ва як олоти истифода мебурдагиай болои сари мардуми мода. Вай надора. Барои ҳаму иштибоҳоте мо мекунем ки гӯё ки мо мисол бар зидди ҳаму шахс мубориза мебарем. Ин иштибоҳи бузурге ҳастай ки ҳамаи мухолифот дар ҳамин иштибоҳ рафтагианд. Ман мефаҳмонам ҳозир. Агар гӯш ку, Абдухалил, агар ҳамин ҳизби Наҳзати Ислом, устод Муҳиддин Кабирӣ, дуруст? Дуруст. Агар ҳамун инсон, ҳамун ҳизби 25 сола ё 30 сола таърих дора? 50 сола, 50 сола. Агар ки ҳоли ҳамун калони ҳизб агар мо гирем, тамоми ҳамун намояндаҳои ҳамун одамое ки дар ҳамун ҳизб ҳастанд, ҳамун ҳаракат давом мерава ё намерава? Ҳамун ҳизбу ҳаракат мерава ё не? Хато кардем, бахшиш, 52 солагиш будааст. Инҷа як кас навиштааст 52 солагӣ. Ана 52 сола. Агар ҳамун мисол набоша, ҳамун болои ҳамун ҳизб, ҳамун ҳизб ҳаракати худша давом мекунад, ё ки гурӯҳи 24 вақте ки мисол бародара мисол вақте ки дар шаҳодат расондан, ҳамун гурӯҳ, ҳамун ҳизбе ки гурӯҳе ҳаста 24, ҳамун давом рафтан гирифт ҳамура. Вақте ки мисол якта ки ном дошт, ҳамун бурда тюрма карданша ҳамун бародара Суҳроби Зафар вақте гирифтан, ҳамон ҳизб ку бе кала намонд, ку бе роҳбар намонд, ку вай рафтаест. Барои ҳамун иштибоҳи калоне ки бародаро ҳоли гап мезананд ки мо бар зидди мисол ҳамин ҳоким мубориза мебарем, намедонанд ки ҳеҷ қудрате вай надорад дар ӯ Тоҷикистон. Ва як олоти истифода мебурдагӣ дар Тоҷикистон ҳастай ки дар болои сари мо шумо мондагие ки вай ҳеҷ ихтиёре ай худ надорад. Ма ина ҳозир ҳамира мо қатъи ту мисол мебинем аз ҷиҳати назари мисол таърих, баъд ту қатъи ма ризо мешавӣ ё ризо намешавӣ, мегӣ ки не, ҳамин бародар дурӯғ гуфтеса ё ки нодуруст фикреса, ё ки мо ту мисол як нуқтаи муайян агар худо хоҳам мебиёем иншоллоҳ. Ана ки Абдухалил, нигоҳ кун, таърих кишвари мо Осиёи Марказӣ якҷоягӣ, якта регион, якта вақт Муайян якта давлате ки мисол ғасб кардагиай, муносибати давлате ки моро дар 100 сол зиёд пеш ғасб карда, мора не, тамоми Осиёи Марказиро гирифт. Мо як мардуми, муносибати уно қатъи мо як мардуми дар зери тасарруф будаем, мағлуб шудаем. Мо мардуме ҳастем ки ӯ ҳоли мо ина хафагӣ мекунанд ку э қатъи мо и қадар мисол моро ҳурмат намекунанд, эҳтиром намекунанд, моро мезананд, азоб метиҳанд, бурукоро меброранд, бурукоро намеброранд, занакоро азоб метиҳанд. Мардуме ки ғалаба кардагӣ, мисол зери тасарруфи худ гирифтагӣ, муносибати ӯ қатъи мо ҳамоай ошкор шидестай. 70 соле ки мисол СССР буд, ӯ вақта муайян намегардид. Ӯ давлати иҷтимоӣ буд, ӯ вақт дар назари ҳеҷ ке наметофт ки моро мисол истифода мебаранд. Пешаи ӯ вақте ки Россияи мисол подшоҳӣ буд, вақте ки байрақи Россияи подшоҳӣ ба байрақи сирх табаддул гашт, ҳамин 70 соли дига барандаи ҳамун байрақи сирх ҳоли ҳамин Россияи ҳозирай. Барои ҳамуқа намондани мамлакати моро ягона вақте ки мардуми мо имконияти озод шидану зиндагии дигара кардан, зиндагӣ бо муносибу мисол бо фахр, бо ифтихор кардана дошт, замоне ки ихтилоф миёни мардум буд, ҳамун ҷанги шаҳрвандие ки миёни ду гурӯҳ шуда буд. Гурӯҳе ки мисол мо медонем ки бохт ира, гурӯҳе ки бурид, ҳоле ки дар болои сари мардум ҳастай, ё дар ҳамун самти равише ки 100 сол зиёд омадестиян, ҳамин нақшада, ай ҳамин нақша ягон қадам буромада наметонанд. Ба худо ӯ худшон дар ҳамин кори вазифаи худшон будагӣ ку хушбахте нестанд ва ё ранги заложникан ӯ вай наметона, ягон ихтиёр надорад. Баъд нигоҳ кунед, ҳама қонунҳое ки ҳозир ё ки дандоншикана бар зини мардум мебурора, мардум фикр мекунад барои чӯ наметарсида бошанд, барои чӯи чашми тарс надорад, барои света гирифтан 27 ҳазор, 90 ҳазор, 28 сол турма мекунам, та ҳоли пага як сол пас мега барои света дузди ма тра мепаронам. Барои чӣ? Барои чӣ ки ӯ олоте ҳаста ки вай медонад ки ӯ мо муборизамо умуман дига қувва қатъием. Барои чӣ намондани мамлакати моро озодона зиндагӣ кардан ин таъсири мусбати худша дар тамоми Осиёи Марказӣ мерасонад. Ҳеҷ ка моро имконият наметиҳад ки дар уҷа мо озодона зиндагӣ кунем, мамлакати озоду обод бошем. Фикр кардем ки ҳамин коре ки дар чорта бачаки 20-солае, 25-солае ки дар Россия гирифта тамоми мардуми тоҷика унвони мисол бадтарин калимаҳо қати ё мардуме ки одамкушу одамхӯр мондан, ӯ чӣ ихтиёр ай пеш хичон карданд? Не, албатта ӯ гуфта буданд ки мо ҳамин мардуми шуморо ҳамин хе мемонем, ӯ иҷозат не, ӯ гуфтанд мо ҳамин хе мекунем, ӯ кала ҷимонданд, барои чӣ ки ихтиёр надоранд ӯра. Именно ай байни мардуми Осиёи Марказӣ фақат мардуми моро гирифтанд. Барои чӣ? Барои чӣ ки муқовимате ки мо дорем, барои чӣ ки мо мардуми дига намудем, охи мо мардуми форсизабонем, а мардуми дига Осиёи Марказӣ ҳамаш мардуми туркзабонай. Мо фарқият дорем миёни якдигар. Моро намегзоранд, ё намегзоранд. Мо як қувваи калони қатъи сарбасар шидагием ки ҳозир бачаҳо гап мезананд, э биё биравем уҷа ҳеҷ ка нестай. Ҳа, ҳеҷ ка нестай ай қафои ӯ. Ҳама мардум, ҳама одамое ки вазиро, ҳама одамое ки фикр карде ки дар амният кор мекунанд, вазифаҳои баланда, ӯ фикр карде ки чени ма ӯ ту намефаҳманд, намедонанд ки ин одам дар ихтиёри худ нестай. Ягон қонуна ихтиёри худро бароварда наметавонад, ягон каса ҳеҷ гуфта наметавонад, вай надора ихтиёр. Болои ихтиёр надоштанда боз бо ин қадар мумкин суме ё ки корҳое ки мисол кардагие ки умуман мисол ҳеҷ ҳоҷати мисол сухан гуфта надорад. Барои ҳаму ӯ самту роҳе ки ҳадафу мақсаде ки вай империя ай давраи 150 сол пеш мондагиай, вай иваз шидагӣ нест. Вай тасарруф дар зери тасарруф даровардани як қавми мо не 10 миллион ё 8 миллион, анами 100 миллионе ки дар Осиёи Марказӣ ҳамаи вай ҳозир назар кунем, биё ҳамаша назар кунем. Ягон подшоҳи ҳокими Осиёи Марказиро дидӣ ки сиёсати мустақил дорад? Ягон таша мисол биёр, надора. Ягона мардуми қирғиз гӯш кардесам. Бародари азиз, нигаҳ кида, Ин чиз ба ҳамагон маълумае, ки ҳамаи ино дусогираки Путинанд. Ин ба ҳамагон маълумае. Не ки лоақал мо чени мардуми қазоқ бошем, чени мардуми қирғиз бошем, дар Русия гап нестай. Ягон мо ягон мушкилӣ ба Русия надорем. Не ки мо мехоҳем, ки обрӯи миллати тоҷик ба мисли қирғиз, бигем ки қазоқ, бигем ки боло бирава. Ҳами ба мисли таҳқир шава. Ҳадаф ина ҳеҷ чиза. Абдухалил, Абдухалил, не, гӯш кун мара, не, гӯш кун мара, не, гӯш кун мара, ма, гӯш кун мара, ма қатъи гӯш кун мара. Ба мисли ҳамо қирғизе, ки даруни баня дуроварда, ҳамара болои ҳам хоб кардану шата қати задан, ба мисли ҳамо қирғиз, ҳамо қирғизам мо вари мо ранги мо бари мо, фақат дараҷамон камтар дигартарай. Ӯам ай мо камтарак дараҷа мо, ма фаҳмидесам тара, не ки ҳамоам ба ҳаму самти мо рафтестиянд. Ҳамурам ҳамин мора оҳиста оҳиста, мисол, қиртака ҷафидан, мисол, нафаскашимона танг кардан, ҳуқуқҳомона оҳиста оҳиста гирифтан. Биё, Қирғизистона хоҳе ки анализ кунем, агар чӣ хеле ки, мисол, қонунҳое ки ҳозир, мисол, дар Қирғизистон мебуранд барои мардуми худаш, ҳамоам шабоҳати ҳамо қонунҳое ки, мисол, дар Тоҷикистон ҳаста, ҳамо пайи якдигар ҳастанд. Барои чи ҳамо қонун меровардагӣ як каса ёхӣ, лекин тез бароварда наметавонанд охи. Барои ҳамо қара ҳамаи ҳамо як зери як чида, фақат камтарак иш баландтар, иш пасттара. Ҳамо чихе қирғизам мезананд, ҳамо тоҷикам мезананд, чихе узбекам мезананд, ҳамо тоҷикам, қирғизам мезананд, фарқияти ягон надорад. Ҳамаи ҳамо як ҳолат доранд, ягон ҳолати дигар надоранд. Дигар ҳамаи мамлакатҳо мо ҳолати мо бисёртар. Барои чи ина ту мара нафаҳмидӣ? Ҳолати мо бадтара. Барои чи? Барои чи ки мо фарқият дорем ав мардума. Вақте ки соли 90, вақте ки мо дар вақте ки давлати Шӯравӣ пош хӯрдак, ягона халқе ки мехост ки соҳиб истиқлол дар безери тасарруфи, мисол, дигар мамлакат зиндагӣ кунад, ҳамин мамлакати мо буд ягона. Дига ҳамаи дига мамлакатҳода ҳамо якум секретаре ки буд ку, ҳамо омада қудрата гирифтанд, ягон кас ягон чи нагуфт, хоб гуфт, ҳамо самти ҳамо коммунистӣ қати зиндагӣ карданшон зиндагӣ карданд. Фақат мардуми мо биромад ки гуфт ки не, мо мехоҳем ки ақидаи мо озод бошад, дини мо озод бошад, мазҳаби мо озод бошад, мактаби мо озод бошад, хати мо озод бошад. Ба гуфтанд ки не, мо намегзорем озод боша. Барои чӣ ки ин як намуна мешава барои дигар халқҳо, як витрина мешава. Фикр ки агар мо ҳамо мебуридему мо озодона зиндагӣ мекардем, дар ҳамин 35 сол давлати мо беҳтарини давлат дар миёни ҳамиё мешид. Ё дида дониста намехоҳанд ки мо хубтару беҳтар шавем. Барои ҳамун ягон фарқият надора, чӣ байни мову, чӣ байни қазоку, чӣ байни қирғиз. Ҳамаи мо дар як, фақат мо дар нагрузка бисёртарай, ба хотире ки мо бисёртар мехоҳем озодира, мо бисёртар мехоҳем мардуми мо. Ба худо на, ина ту биромадӣ, 1000 нафар тура гӯш кардесай. Кани ҳоли якта оппозитсионери қазоқ бибироя, 100 кас гӯш мекунаш? Ай мардуми худаш гӯш намекуна. Мумкин ки зиндагишон хубтарай, мумкин ки ай қафои худшон. Зиндагии мо, мардуми моро хубтар боша, мо намегзорем. Пеш бисёртар буд, ҳоли эътиқоди мардум камтарак ки гаштаак, барои ҳамон камтарак мардум дурӣ меҷӯянд. Ин ҳами ҳозир камтар завқ зиёд шидеста, барои ҳамон одамо, мисол, қатъи шумо вобастагӣ мекунанд. Ҳамонам ҳоли одаморо вобастагӣ кам мешавад, вақте ки бародаро байни якдигар як муросову байни якдигар як лавзи якдигарра ёфта наметавонанд. Мега ки ма, мисол, вайра ӯ блогера, ма сиёсатмадорум, ма сиёсатмадори волоум, ӯ сиёсатмадори пастай, ӯ ай дасти вай ҳеч намеояд. Такияи шумо ҳамаш дар мардумай. Барои чӣ такияи шумо дар мардум нестай? Вақте ма вайра гуфтам ки биё, касе ки, мисол, якта конференси калон шава, ҳамаи мухолифот ҷамъ шава, ҳар касе ки якҷоягӣ намекунад, дар таи як шиор якҷоя наместа, дар таи як байрақ, мисол, бояд ҳамон инсона, ҳамон агар мухолиф ҳам боша, вай мухолифи мо мешава, мухолифи мардум мешава, мухолифи давлати, мисол, худкома ё ки давлате ки, мисол, зулма ихтиёр карда намешава. И давлат ҳам зулма ихтиёр надорад, зулма дигар кас ихтиёр кардагиай. Ё худшон ихтиёр дар худшон надоранд, чӣ дар сиёсати дохилӣ, чӣ дар сиёсати хориҷӣ, чӣ дар ягон қонуни пеши худ бароварда наметавонанд. Барои ҳамуқа вақте ки мушкилӣ дар он нест, ки мардум, мо мардуми мухолиф қариб 90% муяҷояем. Хеле ягон гап нест. Не, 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 ҳеҷ ка якҷоя нестанд. Ҳеҷ ка якҷоя нест. Ман итра матра буридум пеши гапта. Ҳадафҳои шумо як боша, шумо якҷоя нестен. Мо мисол гов нестем ё ки ҳайвон нестем, ки моро якҷоя. Ман медонам, ки ту ба як бародаре ҳасте, ки бисёр ҳами як бародаре. Барои чӣ тура иха мардум гӯш мекунад? Барои чӣ ки ту ҳамира кушод кардӣ, одамо ҳис мекунанд одама. Одамо чӣ нестанд, не ки ҳадафҳои як ай, не ки якҷоя. Ӯ маънее дорад, ки як кас бояд як каса гӯш кунад. Вай намешавад хеле. Ма ту курпара мекашӣ, вай курпара мекаша, мо буқаи нокуштара пӯстша тақсим кардесем. Ма зиёдтарам дина, ма як гапа гӯш кардам, вай мега, ки ту дар паси пардаи ҳоли ту муборизара чӣ медонӣ, ма муборизара тура ёд метума. Вай чиноне гап задеста, ки ба худо ана и гапҳо мумкин дар баробари халқ и гапҳоро гуфтан лозим неста. Такияи шумо дар халқ боша, халқа гунаҳгор кардан и кори ай ҳама кори пасттарина. Мардум ҳаму ба ҳаму зулме, ки дар тори сараш дора, ба як зуре гирди шумо ҷамъ омадагиай. Мехоҳад, ки мисол ҳамиам пароканда шава, хай ҳаму 6 кас ё 10 кас бимонаву мисол худ ба худ суҳбат карда бишина. Иам коре неста, охи. Ирам шумо намехоҳен ира ко, охи, барои ҳами қара. Ҳамаш хуб меша, бародари азиз. Я ҷаҳон ташаккур. Зиёдтан агар Аллоҳ шуморо бо шуморо ягон чӣ мегӯем. Хоб. Хоб, худо нигаҳбон. Муҳоҷир, баъд ҳамухе мерем. Салому алайкум, муҳоҷир, бифармо. Алайкум салом. Бале, бародар. Эй бародар, ҳам гапе зад, дигар гапи моро май сармон ба парид рафт. Мавзӯъ дар бораи чӣ буд мавзӯъ? Мавзӯъ дар бораи, бигем, як нафар аз, бигем, кор сарш кардан Раҳмонов наметавона, ки доду фиғон дора, ки ба Рустами Эмомалию ба Эмомалия, ки мара обратно дар ҷои корам бигиранд, барое ки весаш вазбин будааст. Дигараш ки чӣ хел Раҳмонов ба сари қудрат омада, Кулачков нақл кард. Агар касоне ки мехоҳанд тамошо бикунанд, как революция в Таджикистане мезанӣ, меброяд. Кулачков полный рост нақл кардагие, ки чӣ хел омадагия ино ҷанга ташкил кардагиянд дар Тоҷикистон. Як каса Вовчик, як каса Юрчик гуфта, мисол мардуми моро, бигем, ду бародара ҷанг дохтагиянд. Дар ҳамин мавзӯъ буд. Ақабадиён ёхи. Бале. Манам Ақабадиён. Ман медонам дар онҷа чӣ шарт шароитае, ки чӣ кор мекунад. Ин ҳамаш ин мавзӯъ барои мо оддидо наметавад дар ҳамин мағзи сари мо уже. Бародари азиз, Қабодиён гуфтӣ, да ёдам зад. Аки як дақиқа мегирам сари раҳта. Як хабар омад аз Екатеринбург. Мардуми Екатеринбург, мардуми Қабодиёне, ки дар Екатеринбург ҳастед, як хабар расид, ки аз ноҳияи Қабодиён нафар равон кардагиянд, ки кадом нафарое, ки дар бозорҳо, дар стройкаҳо кор мекунанд, сари як нафар, сари як хоҷагие 50 ҳазори русӣ бояд битиҳанд, ки барои чӣ? Барое ки кӯчаҳоро асфалт мекунанд, намедонам, столба мечаспонанд, мекунт месозанд. Як дақиқа, бародари азиз, ҳамин паёма ман мехоҳам бирасонам, барое ки амонат буд. Як нафар гуфт, ки ҳамин гапа бугӯ, ки худо битарсе. Баъд ман чӣ гуфтанем барои ҳамин нафарҳое, ки ҳамин, бигем, 50 ҳазорӣ метиҳед? Бародарои азиз, ин кори шумо нест. Шумо ҳамун 50 ҳазориро ба ҳамин мухолифина кӯмак бикунед. Бовар бикунед, ман дигар ноҳияҳоро намегӯм, ман ноҳияи худмона мегӯм. Шумо биёед ҳамин раи мубориза сарфш кунем, раҳотунам асфалт мешавад. Усталботун ҳам нав мешавад, мекпунктам ҳукумат соз мекунад. На ин ки шумо мардум бикунед. Э бача, шумо дар стройка, ман медонам, ки нафарҳое ки ай 12 этаж омад, лифт зад, мурд. Мардум сум наёфтанд, ки он инсона роҳӣ кунанд, дар он мазори эросо гурӯш карданд. Э бача, шумо иқа азоб мекашед, иқа миёи ай болоҳо дар замин мезанед, мемиред. Шумо иқа шиканҷа мешед, шумо дар Қабодиён свет надоред. Шумо ҳукумат ягон корро намена барои шумо. Бозам шумо доред бигӯем, ки давлат, ҳукумат обод карда шуде. Ин кори як давлатай, кори як ҳукуматай. Шумо, ман бидонам, ки ҳамин нафарҳое ки 50 ҳазорӣ метиҳе, ай чанд, бигем, ноҳияҳо, ай охе, ай чанд ҳамин гирду ваноҳи район, ай Ворошилов, Гузари Боло, Пахтакор, Максим Горки, Қиёт, инам ҷо. Бародари азиз, шумо бовар бикунед, натияи чи пила шумо. Ман медонам, хай, мо мардуми Қабодиён воқеан ҳам ҳамин таассуфкорем. Як нафар ҳаҷ бирава агар, бояд мо ҳаҷ бирем. Як нафар агар мошини войма дошта боша, бояд мо ҳамхели мошин дошта бошем. Мо ҳамхели мардумем. Ман медонам ин чиза. Ман 30 сол уҷа калон шудам, ман намедонам мардуми мо чӣ хелия. Не ки ҳамин корро накунед. Қишлоқи мо асфалт кардиям, қишлоқҳо мондиян. Якба бигем, аки қишлоқи мо қишлоқи онора гузаштай. Бародарои азиз, ин кор нест. Ман бидонам, ки ҳукумат шуморо ягон имтиёз додагиай, бигем, як сол пули светона намегира ё ки налоги мошинотона намегира, ягон имтиёз додагиай, ради бога, гуфти расо бикуне, савоб мегире. Ин кори савоб. Як кипрак соз мекунӣ, як об мебарорӣ, як ҷоя раҳа соз мекунӣ, ин беҳад кори савоб. Мо ки мардуми мусалмонем, мехоҳем савоб бигирем. Не ки Раҳмонов моро фан дора. Чун масҷид ҳуй намегиранд. Ҳамин қишлоқҳое ки ман ном гирифтам: Максим Горки, Гузари Боло, Гузари Боло, хай, Ворошилов, Хуф, бигем, масҷидҳоро барои чӣ боз намекунанд? Масҷидҳоро боз кунанд, ради бога, гуфти расул. Бирек, любой кор бикунӣ, иҷозат, ман против нестам. Масҷидҳотон маҳкама. Чун ай дин ту истифода мебара, закоттона мега, ки биёре дар хазинаи давлат биспоред. Ин Раҳмонов меган, ина ин инсон сер кардагӣ нест. Ин мастер қоршиканба, ин сер намекунад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, хоҳиши мо ҳамин ки мо дақиқа, бародар, хоҳиши ман ҳамин ки натие пул, биёед дар мубориза. Ба худо, 10 000 рубли сар як хоҷагӣ, як хона ку се чор акаву додаре, 10 000 рубли агар ин мардуми Қабодиён битиҳад, ман инқилоб мекунам, бовар бикунед. Фақат ҳамин Екатеринбурга мегӯм, барое ки мардуми мо дар шаҳри Екатеринбург хеле, бигем, ки корошон хубанд, зиндагӣ доранд. Ин чиза ман медонам, ман будам дар Екатеринбург, медонам мардуми мо дар чӣ шароит зиндагӣ доранд. Ба ҳамин хотир, агар шумо мехоҳед, ки ҳамин чизо дур бишен, ягон кас шуморо нафарма. Мисол, алибои қишлоқ милош намедонам, одаме ба обрӯш меояд, хотири авай, ба дигар мардум маҷбур мешаванд, ки хай, ё калони қишлоқ омагиай, битием. Баъд натиба механданд. Ну модам хеле айда, агар сум натием, ба мегӯянд, фалониё надодан. Ин таън айда барои мо. Бояд ҳамсоям дод, бояд ман надорам, бояд барам қарз кунам, биёрам, битием. Ин ҳамин хелие мо. Ба ҳамин хотир ман мегӯям, ки мардум, ба худо, 10 000 рубли дар ҳамин мубориза кӯмак бикунед, ку ҳукумати оянда раҳотунам асфал бина, латоктунам мешинона, мекпунктунам соз бина, мактабам соз бина. Дар ҳар як шаҳру деҳот зиндагитон дигар мешавад. То кая шумо ин ҳамин хел мере? Фақат пул мепартоед, намедонам, мекпункт соз бинед, пул мепартоед, мактаб соз бинед, пул мепартоед, любой кора шумо мардум худтон кардед. Ин кори ҳукумат аст, бояд шумо ин корро накунед. Оли чанд нафарот баъд, оли пага мардуми Екатеринбург оли яки баъд тамошо мекунанд, баъд дигар зуб точить накунед, занг назанед. Бародарои азиз, ман барои хубии шумо мегӯм. Ба номи Алло, мана зиндагим ку, гуфти ҳаму шаҳромаки Америка ку, айрӯи миллионай. Леки мана дилам барои шумо месӯзад, ки дар сохтумон кор мекунед, дар бозор хунук, гарм, намедонам, любой погода кор мене, риск мене, мере, ай намедонам, ай Алмато бор меёрӣ, намедонам, мере, ай Москва бор меёрӣ, иқа азоб мекашӣ. Бародар, пул та мебарӣ, ҳамита Раҳмонов метӣ. Э мардаки хуб, ӯ пулати бояд барои фарзандо табитӣ, барои ободии худат, на ин ки барои ҳукумата битиш. Мо мехоҳем ки ҳукумате бисозем, ки ту пули дар кисат бошад, дар ҳукумат не. Мактаба бояд ҳукумат бисозад, мекунта бояд ҳукумат бисозад. Ба ҳамин хотир биёе кадме шерои нари Қабодиён. Ман медонам, ки дигар минтақаҳо кӯмак карда содиянд. Имрӯз муборизаи мо ба сум ниёз дора. Биёе ба худо дастгирӣ бикунем. Пагар рӯзш мешава ку. Ман медонам, ки мисол мана киё кӯмак кардан. Пага ягон гап мешава, ман мегӯям ҳамин нафарҳо буданд, ки кӯмак кардагӣ буданд. Не ки баъд вақти соаташ меояд ку, ба худо жилет мекунеда. Бовар бикунед, ба ҳамин хотир бетараф набоше. Кадимет ки наметонӣ мубориза бурда, кадимет наметонӣ ягон чи гуфтае, тарсидагие ку, аки гапи гандату нагум, тарсидагие ку, ҳозир як дақиқа, ҳақи тарсидагие ку, лоақал гуфти ҳамон бародар молӣ кӯмак бикунед. Мубориза имрӯз ба пул ниёз дорад. Бифармо, бародари азиз. Ҳамин бузургҳо гуфтагианд, ки аз ноумедиҳо басо умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Бародари азиз, 33 сол шуд, ҳеҷ неки шав рӯз шава. Иншоалло рӯз мешавад, иншоалло. Ҳеҷ ягон фикр накунед, сартно вайрон накунед. И равиши замонае, ҳамита мерава, мерава, иншоалло ҳамаш ҷои худша мегирад. Ҳеҷ сартно вайрон накунед, худна афкорам накунед. Агар ҳамин худта ҳамита бидаронӣ ку, ин ҳамун хоб. Бародари азиз, як дақиқа бес, ки як нафар ҳамита омадагие ку, мега ай дохилам, короче, як бор ҳамина қабул кунам, ман қади худат ба ҳаза суҳбат менам. Хоб, салом алейкум, аз дохил ку, бифармо. Салом алейкум, Алмазшо, созӣ, хубӣ? Шукри худо, созам. Ҳамине ки ака Иқбол халос шуда, мардуми тоҷик бо да ту задем гадогира. Ака, бо ту гадогӣ мекунӣ, мегардӣ. Пулталбӣ. Ман аз сум битие, гӯш ки, ман тара гуфтам, ки ё ки ягон нафара ки ман аз сум битие. Да ман ягон диран дар кор нест. Барои мубориза сум дар корай. Барои мубориза пеши Раҳмонов дасти холӣ намешавад. Ин Раҳмони шуморо ки нест. Мо як хоҳӣ, куҷо мубориза мекунем? Чӣ мубориза мекунем? Мо миллат ҳама розием ай ҳами чиз. Бугу, бугу, гапота бугу, якум тамом ки, ба ман бугу мудохи. Ҳозир ман гап занам, ба мегӯй дар барномат гапзанӣ наемонӣ мардум. Гапота бугу, тиёр ки, таъриф ки, тавсиф ки, ба ман саволат кунам. Савол бите. Немите савол бите, нек савола додӣ, ҷавоб ша, хеле интизор шав, ки гӯш ку. Тамом. Ту ман бу ки ҳамин Раҳмонов ҳамин мардам интихоб карда, ки Россия овардаст Тоҷикистон президенти шумо? Мардум интихоб карага, халқ. Кадом мардум? Падари ма, падари дигар кас, падари ту, модари ту, модари ма, фалон фалон бесманду, авлоди ту, авлоди ма. Валлоҳи қасам, агар мо дар Раҳмонов овоз додагӣ бошем, валлоҳи қасам. Э, биё, ҳами модари ту, гӯш кун, ҳами модари ту, модари мо ҳам ҳаст, саҳиб, гӯш кун, ҳами модари худат гуфтагия, ки ҳамун интихобота ман овоз додагиам. Модари ман нагуфта ин гапа. Биё, илтимос, ҳамин гапи дурӯғ нагӯ. Алмаз, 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 дурӯғ гап назан, илтимос, дурӯғ гап назан. Бинем саволо. Бира як булутина биёр, бес. Савол тақим. Бесол, як дақиқа бесаросима наша. Бира як булутина биёр, ки ҳамин Восиефо овоз додагианд ҳамин Раҳмонов, ман гап надорам. Охи нигоҳ кун, Алмаз, оз мо бирем, агар гӯш кун, гӯш кун, Алмаз, Алмаз, саволта ҷавоб, саволта ҷавоб. Ки овоз додай, ки не, минус, плюс, кадме овоз додай плюс, кадме овоз надодай минус. Марҳамат, як комментария тамошо кун. Охи Алмаз, комментарията мардуми ватандӯст, миллатша дӯст медорад, дар эфирҳои шумо намедроянд. Эфирҳои шумо дар кор нест, ада ҳеҷ кас. Касоне ки имрӯз ҷавоное ки аз 2000 поён ҳамаро гумроҳ кардаги, инаму гудаку чудака, тамом ва халос. Э бародари азиз, ҳамин ту дар ҷои ҳозир? Ман дар Тоҷикистон. Аки мара нашинохтӣ, Алмаз? Ҳамин мара нашинохтӣ худо? Не, охи шумо ранги ҳамун чие мепаре Исуса. Ту мана бо ки ҳозир дар Тоҷикистонӣ? Ман дар Тоҷикистону. Ман оли Россияро надидам. Россия нарафтагиам ман. Дар Тоҷикистон як корхонае бугӯ, ки 10 000 тоҷик кор мекунад. Бифармо. Агар боварам кунӣ ё ки накунӣ, нигоҳ: Мармарӣ, Амирӣ, заводи бо калуч, бо чӣ ша бугумо? Тамом, гуфтӣ. Ана ки бидонам, ки нархҳои коршон чанд сум меяд? Ба худо қасам, ман худам шахсан, не, гӯш кун, шахсан худам, агар хо боварам кунӣ, хо накунӣ, ихтиёр дар худтонай, дар ҳамин Мармарӣ ман кор кардагим, то 5000 сомон ойлик гирифтагиам. Ту ҳамина метуни реклама бикунӣ, ки мардум дими Алмаза нагире, биёй дар Душанбе мармарӣ шидай, намедунам, зарзарӣ шидай, 5000 боло ойлик мегире. Ҳамин мардум ҷои кор интизора, ҷои кор боша барои мардум, свет боша, зиндагии хуб боша. Мардум гов нестан, ин мардуми тоҷикӣ я мани кали ахмақа гӯш кунам. Охи, гӯш кун, Алмаз, касоне ки меги инами гапа мезанед, касоне дар кор, дар кора, бия Тоҷикистон. Тоҷикистон кор ҳаста, ки ина ман худам, худо дуругум накунад, 34 ё 35, инами 34 даромадам. Валлоҳи қасам, ман 2013 як бор ами Москва рафтагим, 2014 ё 15 омадагим ва халос, дигар нарафтам. Инами Тоҷикистон кор кардам, кор фаъолият бурдестам. Мумкин аст савол бикунам? Бифармо. Ҳамин чанд чӣ маълумот доред, чӣ киҷоро тамом кардаед? Институт санъат. Ман маълумот ина хай гуфта. Худо, институт санъатам хондагӣ нестӣ. Ба худо, обрӯи институт санъата бурдӣ. Қасам нахӯр, қасам нахӯр, қасам нахӯр, Алмаз. Нигоҳ кун, ки надониста шумо қасам мекунед. Ба худо қасам, институт санъат хондагӣ нестӣ, ту харидагӣ. Э бача, одами санъаткор, ман институт санъат хондагиам, ту санъата чӣ медонӣ? Ай санъат бу намебарӣ, мебурои кино мене. Ба худо, одами санъаткор ранги шумо, одами санъаткор я одами маърифатдорай, я одами бигем, ки ту чӣ кораӣ, я ҳофизи, я ҳофизи қади кӯча омада Раҳмонов дифоъ дорӣ. Э бародари азиз, ман миём. Алмаз, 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 гӯш кун. Барои ҳофизӣ дар савол ҷавоб де. Барои ҳофизӣ менӣ патент намеспорӣ? Гӯш кун, Алмаз, хоб боварам кунӣ ё накунӣ, ман қариб 2 сол мешавад. Набинам, дар саволам нагрез. Дар ҳамин ҳофизӣ менӣ ку. Алмаз, саволи ма ҷавоб битон. Охи, саволи тура ма ҷавоб битон. Гӯш мекунӣ ё ки не? Саволи тура ма ҷавоб метам. Дроз наку, ҳо ё не, патент метӣ ё ки наметӣ? Оз бес кун, кани ман ҳамун корам мекунам ё не, ту аввал гӯш кун. Валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, 2 сол мешава, 2 сол мешава, ман худам туи заказ намерам, дигар накаресам, намекунам, бас кардам ина. Не, вақте ки мекардӣ, охи ҳамун патент буд ё ки не, ё ки просто? Патент буд, ҳаст, буд, буд. Аки тамошо ка, ки мо агар биёем, ту вораи сароянда патент наметӣ. Фаҳмидӣ? Э Алмаз, Алмаз, валлоҳи қасам, э Алмаз, Алмаз, э Алмаз, шумо байни худтоне барои як пули худо ҷанг каресин. Шарофиддин Гардо қатӣ Кабирӣ барои пули худо шапидан. Шумо чӣ хел ватанро обод мекунед? Не, навзан биллоҳ, як одами гап зана, ки шумо ғами худтон намехӯред, тамом ва халос. На ғами миллат даед, на ғами халқ даед. Шуғлоне ватан даранда соли 92-юм шо падари ту ранги. Гӯш кун, гӯш кун, Алмаз, гап задӣ, ман гӯш кардам. Саросима наша. Ман хоҳиш менам ки ту биё ҳамҷа суҳбат кардӣ, дар бораи Кабирӣ суҳбат накард, дар бораи Шарофуддин ягон чӣ нагӯ. Фаҳмидӣ? Охи Алмаз, Алмаз, мо мебиём, валлоҳи қасам ку, дар Тоҷикистон агар 20 миллион, гӯш ку, Алмаз, дар Тоҷикистон агар 20 миллион одам шавем, тоҷик шавем ку, ҳам 20 миллион тоҷик ку, ҳамаш мераванд ай дастҳои шуморо. Шумо байни худтон дуруст намегиред. Ки дуруст гирифтагӣ нест, ман намедонам. Агар ту ягон мушкилӣ ба ягон нафараш дошта бошӣ, ҳамин хеле барнома доранд, мезро занг бизан, қадиш салому алейк менӣ. Алмаз, нигоҳ кун, Алмаз, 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 нигоҳ кун. Гӯш кун, барои чӣ шумо именно ина Қурбоналӣ, Қурбоналӣ барои чӣ мардума туҳмат мекунад дар ТикТок? Шумо худтона мухолиф мегиред, ғамхори миллат мегиред, ғамхори ватан мегиред. Меге мо барои модаро ҷон мекунем, барои хоҳаро, барои падаро, барои бародаро, лекин як бор намегӣ ки э ту Қурбоналӣ бадбахт, барои чӣ ӯ тоҷика ту туҳмат кардаси? Ӯ ягон бор зидди ҳамин шумо хоино гап задагӣ не? Барои чӣ видео мекунӣ бугӯ? Чӯ намегӣ як бор? Бародари азиз, ҳава ман ҳамин ТикТок ҳава пайравӣ мекунам, Ютубша ҳама чиза пайравӣ мекунам, Фейсбукша. Чӣ хатогӣ? Алмаз, бировардума. Алмаз, дар ТикТок Алмаз, зимаранҷидаи бечора, гӯш кун, Алмаз, зимаранҷидаи бечора як шеъра гуфта, дар тагш ӯ гирифт дигар чӣ нависеса. Ино бача аз Хуҷанд аста, ҳама ҷуворора тоза кардаса, хес ӯра дар тагш чим чӣ нависеса. Ҳамин кор дуруста? Ари мардакия? Ари бадвиҷдония? Ози, ози ту як дақиқа Э, баба, Алмаз, Алмаз, дурӯғ нест. Ҳоли як дақиқа бес, саросима наша ҷура, ҳоли як дақиқа бес, зиндагӣ як дақиқа бес. Ман гап занам. Мегӯм ки ози як дақиқа, ман ози ҳамҷа як 10-15 дақиқа барои мардум гуфтам ки мардуми мо набояд ки пул ҷамъ бикунанд, биранд кӯча бисозанд ё ки мекпун бисозанд ё ки намедонам ягон латока тоза бикунанд. Ин кори ҳукумат аст. Вақте ки ҳукумати шумо 30 солае ки ту пешвои миллат чӣ мегӯй, намедонам чизеш мегӯй, вақте ки дар 31-32 сол натунист мисол ҳамин мушкилиҳои ҷомеаро ҳал карда, имрӯз доранд мардум мегӯянд ки бояд 50 000 битиен. Ту кубо фикр назар дар ин чиз бугӯ ки ҳамин дуруста ё ки не? Ай мардум 50 000 русӣ бояд бигиранд. Э, ба худо ман дига ку гап надорам. Фаррухи ки Нурзод, ба худо, э худо ҷон, мана полни рост бубахш, ҳар гуноҳе кам. Биё бародари азиз, бифармо, бовар ки бифармо муҳоҷӣ. Бале, бале. Намонди гап занем қатъи. Ман саволаш кардам, бирмад. Хайр, бифармо бародари азиз, иншаалло ки чанд 20 дақиқаи дига мо ҳамиҷаем. Бетараф набоше бародарои азиз. Хоҳиши мо ҳамин аст ки обуна шидана дар мо фуромӯш накунед, лайкотуна бигзоре бародарои азиз. Ай 200 та боло шида боша агар, ман бовар кунед дига намегӯм ки ба мана лайк гузоре. Бовар бикунед. О, ина омад. Хоб, Фаррухи Нурзод, бифармо. Ҳамун савола агар фаҳмида бошӣ. Э бача, садод нест. Микрофонат гирун аст, садод нест. Ям дӯстош қати рақс мекунад, тамом дигар. Бародари азиз, микрофонат гирун ай, не ки садод нест. Не, не. Ва айби чизе ки микрофонат ҳуй ай вроде, не ки садо тама намефаҳмам. Ё ки агар дига одамо бифаҳманд, ман нафаҳмам, мушкилӣ дар ман боша, хабар кунед дар коммент. Не, не, мушкилӣ дар Не, нест, садод нест ҷура. Як бор дига ҳаким агарам бидрой. Ай сарака. Чӣ бояд кард ки 50 000 битан баъд? Не, не. Садод нест ҷура. Я ҳилаки охи ина чит бигӯм охи Фаррухи Нурзод, ина мушкилиҳои техникӣ ту 30 сол шид ин ҳамин тарафи Тоҷикистон ҳамин тараф мушкили техникӣ дорад дар коршам, дар светшам, дар интернетшам, дар ҳамаи чӣ. Хоб, ҳаминҷа як бародар коммент кардааст, ки ҳамун 50 000-ро нафаҳмидем, нафаҳмидестем. Воқеа душанбенский навистаеш. Хоб, ин дар бораи мардуми Қубодиён буд, ки бигем, ки се чорта калонтаро омадагиянд шаҳри Екатеринбург, 50 ҳазори мардума налог бастагиянд, ки шумо ин пула метиҳе, ки бирем, бигем, ки ҳамн қишлоқҳоро обод бикунем. Дар ҳамун бора гап задагӣ будем. Агар касе нафаҳмида бошад, ягон каса мо нафтем, ки мо 50 000 битиҳем, мо 50 ҳазори, 10 ҳазорӣ. Агар шумо мардуми Қабодиён дар ҳамин мубориза сарф бикунед, бовар бикунед, мо ҳамин чизои шуморо месозем. Ҳукумати оянда, бовар бикунед, шумо 50 таина 30 ҳазориша дар кисаи худтон бизанед, 10 ҳазорӣ кӯмак бикунед, 40 ҳазориша дар худтон бимонед, 10 ҳазорша ба мухолифина роӣ бикунед. Шумо алоқа кунед, ман ба ман дар кор нест, ман карта надорам. Ҳаста ҷое, ки дар ҳамунҷа кӯмак кардан дар кор. Ман шумо мегӯм, ҳамунҷа дар кӯмак кунед, дар ҳамун Тоҷикистон пул дар корай. Мо на дар Россия, на дар Аврупо, дар ягон ҷо не, дар Тоҷикистон пул дар корай. Дар Тоҷикистон нафарҳое ҳастанд, ки ягон кор мекунанд. Ба ҳамин хотир мубориза дар дохила. Ман ба Аврупо шид, ба мана роиш накард, дар кор нест. Ман ниёз надорам ба алҳамдулилла, ман шароити хуб. Хоб. Бародар, мешунавӣ? Алло. Бифармо, бародар, ки ҳамин хита бовар ки ҳеҷ гап занӣ намудем. Бародари азиз, камтар кӯтоҳаш бигӣ. Манам чанд 15 дақиқаи дига дар барномаам ва худоҳофизӣ менам. Биё. Иншолло, ҳамаша ман баъд дар чӣ занг мезанам, ватсапда. О, фақат бинавис, ки кӣ бидӣ. Ман ҳамун мана мешиносӣ, иншолло. Тамом, хоб, ташаккури зиёд, бародар. Хоб, Худо нигаҳбонат. Хоб, як кулобӣ, баъди як кулобӣ. Хоб. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум, Алмасшо. Ана мирабон, ами малангабон, соли 92 мега, соли 92 мега, бугу таваллуд чандай? Ком ҷавоб намета дига. Салом алейкум. Куҷо шиди, ай дохили Тоҷикистон? Саволша ҷавоб ту. Не, бес. Ҳамин саволша ҷавоб. Я минут. Бес, я минут, мара гӯш кун. Э, раққосаи байни сана. Я минут, гӯш кун гапа. Таваллуд чанди? Гӯш кун, э, гӯш кун, гӯш, э, гӯша, ино занам мекуна, хоҳарат мекуна, очаат мекуна. Фаҳмидӣ? Бача, ҳамин ба семья нарас, э, мардак ше, бача. Гӯш кун, Алма, Алма, гӯш кун, э, э, бадбахт. Ман биромадам, тура гуфтам, ки э, кунте, э, голубой. Гуфтумуд, не ку. Ин голубойро одами соф биёр, голубоя наёр, соф голубоё қатима гап назана. Одами соф биёр, гап занем, суҳбат кунем. Тамом. Ман, бародарои азиз, хоҳиш мекунам, ки кадам нафаре ки, фарқ надорад, ай тарафи, ӯ тарафи, ба семья лезить накунед. Модар барои манам муқаддас ай, модари любой кас барои манам модар ай. Ба ҳамин хотир коре накунед, ки ба семья лез. Ягон проблема дорем, куча бугӯ. Хоҳиш мекунем, баъд дашном, таҳқир э, бача, мо бояд фарқ дошта бошем дигарро. Мо бояд барои амалҳои хубмон, барои рафторҳои хубмон, барои суҳбатҳои хубмон мардум бояд пайрави мо бошавад. Хоб, Раҳмонова қабул менем. Раҳмон ба худ завқ дорад. Хоб, салому алайкум, Раҳмон. Абдухалил, Абдухалил баробар аз бародар. Биё, гап зан. Чия, кия, кадом одам аста, ки хеле одам боша, хар не? Ма да хар дар кор неста, одам суҳбат кунам. Алмаз, овози амира баста кун, овози амира баста кун. Ягон нафари нахел ба одоб боша, бо ақл боша, хеле вақ-вақ мекунад, ираш ба қатима тавба намониш. Ҳоз, як секунд, як секунд. Чанд сим шуд, ака? Хоб. Бибин, бародари азиз, аввал дуруду салом бар худоду бар ҳама ки бародароне, ки дар таги лайфи ту иштирок доранд. Иншоалло, ки шукрона мекунем, ки пешравиҳо дар бачаҳои мухолифин дида мешавад, аз он ҷумла аз он ҳукми додгоҳе, ки дар Гаага барои падари чоплусо доданд. Ин якумаш аст, ин якум қадам аст. Қадами дуюм, ки Шарофин Гадоев бародари мо он чизере, ки мо хоҳиш мекардем, мо мақсад доштем, ба ӯ мақсад Қадами аввала гузошт, иншоалло ки рафт. Сеюм, ки ҳамин монанди ҳамин коре ки бародар Шарофдин Гадоев пеш гирифтааст, ҳама ҳаққи мухолифино бояд дастгириш кунанд. Ҳама бояд дар ҳамин роҳ равем. Роҳи ҳал ҳамин аст. Ва ҳамун хотир ягон чиз пурсиди, гуфтанӣ будӣ? Не, тамоми бародар ҳамиҷа яде одам қатиш мехоҳанд суҳбат кунанд, ҳамина. Ба худо ку, ба худо як гапат мезанам, валлоҳ қасамай, и дар дуруни мошинай, и агар номус дошта боша ку, и корша намекуна. Ҳамқа мардум, 9 миллионат резу порез, ҳама талбанда, гадо, дар ҳеҷ ҷо қадр ту намондааст. Бо бихези ту дар ҳамин ҷа бачаҳо мехезанд, барои озодии ту гап мезананд, барои номуси ту гап мезананд, барои виҷдони ту гап мезананд. Ту мехези сари ин мардум додувод мегӯи: «Э, як бор аз худо бишарм». Ҳеҷ кас Э, бадбахт, дар куҷое, дар куҷо мардум гадоӣ карда ку? Э, бадбахт, э, лаънатзадаи Аллоҳ, э, э, Худованд ку дар лаънат гирифтор карда, э, беномус, э, э, ту, э, ту мард бошӣ, э, э, тура Худованд ку дар лаънат гирифтор карда, дидӣ, не? Алмаз, дидӣ, Алмаз, дидӣ? Мардак шаве, мард шаве, не қанчиқ, не. Ма, э, агар тура биқам, зан дар пеш чашмот мекун. Бародарои азиз, хоҳиш ҳамин аст, ки, э бача, тарафдори Раҳмонов ягон мушкилӣ нест, Раҳмонов бетарафдор нестай. Бояд мо хеле накунем. Хоҳиш ҳамин аст, дашном, таҳқир накунед. Э бародарои азиз, моро 900 000 одам тамошо дора. Озӣ чӣ дар кора ин дармада як нафара таҳқир, дашном накунед, аз барои Худо. Хоб, мерем ба сари дигариша. Хоб, салом алейкум, Муҳаммад Иқбол, бифармо. Алмаз, Алмаз, нигоҳ кун ки, Алмаз, нигоҳ кун ки, Алмаз, гӯш кун мара. Тарафдорои хита дидӣ ки, тарафдорои хита дидӣ ки уже шуморо Худо лаънат кареса, дар лаънат гирифтор кареса. Шумо мехезен, дар дашном мегзарен, тактика суҳбат кардан надорем, барои он ки шумо суҳбат кардана наметонем, тоқати суҳбата надорем. Марам, э, ӯ чизе ки ҳақорат кард, марам метонам. Ӯ чизе ки номша гирифт ку, ном харам дора, сагам дора. Шумо фақат хоино, як гап: ё ки зан талоқ, ё ки зантона фалон кун мега, ё ки дар куну фалон кун. Охе, бадбахт, шумо худтона мухолиф мегиред, мусалмон мегиред. Мусалмон дар куҷо гуфта дар куну фалон кунам? Ҳамин ата дига думша наги, нара ала мунуш бес. Чике, охи, чике, бадбахт, э, лаънатзадаи Алло, чике ман думша нагирам ки лаънатзадаи Алло хез биромад, ҳақорат кард дар шабакаи иҷтимоӣ, худ ҳақорат кард. Баровардамш, гуфтам, дига хеле дашном накард, ай қазиёт ман наметонам, ӯ бача. Алмаз, Алмаз, ту медонӣ ки, гӯш ки, Алмаз. Э бача, намешава ки ин мардума ман бигем ки через ами Ютуб ягонташ бигирам. Ӯ марда гуфт, акаи додари касе, ман одама намешиносам, одам кия лобо. Э бача, шумо ку ин мардум пружинои сарошу вайрон шудаги. Ба Худо, ино бози хеле, ино ози чӣ намеган, ба Худо қасам. Алмаз, ту медонӣ ки Исфандиёр ма Асадлои Э бародари азиз, бір минут тохта ка, ин ба фикрам ки чӣ гапе шидагие. Хоб, ҳақ. Салому алейкум. Бале, ваалейкум ассалом. Алмаз, сози, тинҷӣ буд? Ташаккур. Саломатӣ хуба, Алмазҷон. Ҳамин барномаи ҳақ ва ботил ду сухан бугу, меша? Ку, бифармо, чӣ мегӯӣ? Бале. Мегум, дар ҳамин барнома ҳақ ботил ду сухан бугу, мешавад? Барномаи ман ҳақ ва ботил нест. Алмаз, ҳамин раҳматӣ падар дар ҳамин Тоҷикистон ягон дарахт шинондагӣ будак ё не? Та кадиме ҳастӣ ки ба фикрам ки мана якм бошӣ, ба фикрам мебинӣ. Ту бира бипурс дар ноҳия. Не, хай, ҳами раҳмати падара дар ҳами Тоҷикистон ягон дарахт шинондагӣ ҳаст ё нест, Алмаз? То ман тараф ҳастам ки якм бира бипурс, баъд биё. Ман намефорам ягон чизе бигум. Ҳа? Ту якм бира бипурс ки ҳамин Ана гӯш кун, ҳами баъд биё, фаҳмидӣ? Тамом, ту саволта гуфтӣ, ман гуфтам ти бира Восиев биковда Қабодиён. Бу ки ҳамин Восиевҳо Ҳоҷи Одина Биргат кияй меганад. Баъд биё, баъд бугӯ ки чӣ гап будай. Ту ман ҳозир дар инҷа намегум, мо хатсаноӣ намекунем. Бурон дар инҷа ҳозир ман лоф бизанам ки мо хелакӣ будем, хелакӣ будем. Бира бипурс ки мо кием, баъд биё инҷа савол ҷавоб мекунем. Боби ман, а? Боби ман ҳамин хел ободӣ кардагия дар ҳамин ноҳия. Мо тоҷикомо як тараф бестам, узбакомо ҳурматаш доштам. Бира любой одама бипурсай Қабодиён ки Худо раҳмат кунад боби мана. Бире бипурсе ки кием, мо чӣ корҳо кардагием, чӣ кор кардем то ҳозира. Баъд биё гап мезанем. Ғайри ин сурат то ҳамун маҳалле ки нарай кофтукоб накунӣ, наёвӣ, ту наметавонӣ дига суҳбат карда. Худо нигаҳбонат. Хоб, суҳбата тӯлонӣ намекунем, ҷада ҳақ, баъд бародар муҳоҷир, баъд ҳамта мерем. Хоб, салом алейкум. Алейкум салом, салому алейкум ака. Умедворам хуб ҳастен. Ака, илтимос, ҳамин бадбахти кури Фарруха дафт кунед, иқа зиёд гап назана, гӯшу пармона бурд ба худо ака. И чӣ маъне дора ҳамин спокойно гап зад? Ҳамин одаме ки дод мега ва ғасб мекуна, ӯ ҳамин хел камбудӣ дора. Камбудии бадбахт чия? Занги задагиан ки бидро ҳамо эфирда иштирок кун. Бо ҳақоратш мекунанд, ай ҳаму мақомот зангиш бизананд. Дафтш кунед, ира зиёд вақтш натен ака, илтимос акаҷон. Ина бачора мисол як дақиқа, ҳаминҷа Умед Нозимове ки я дашном кардӣ ку, гуфти бародарои хуҷандӣ ки манам ҳамту. Ман дашном ку қа дӯст намедорам, мардак бошӣ ку, любой да иҷозата дашном кардан, фақат мард бише, нехе чеҳра воре биёе, суҳбат ки дашном бикӣ ки ман туро бишиносам ки ту кӣ мана дашном менӣ. Мо уқайш намонда, иншаалло мо меоем падартонро чапа мекунем. Ака мо қасдгир нестем. Не ки просто ман биём саломат битием ки тунистем. Шумо мардак бошед, ман шуморо ягон тута на ба падарат мерасам, на ба модарат, на ба ягонтат. Шумо ай худо битарсе, мевроед дар коммент дашном мекунед. Мардак бошед, ман ягонтаи шуморо ҳаминҷа дашном кардагиам, даже ман намегузорам ки Раҳмонови падари шуморо дашном бикунанд дар инҷа. Меброед бигем ки сара вайрон мекунед. Хоб, бародар куҷо шудӣ? Муҳоҷир. Салом алейкум, бифармо. Муҳоҷир. Муҳоҷир нест. Хоб, бародарони гиромиқадр, бовар кунед ман мехоҳам ки суҳбат бикунам. Мутаассифона ягон нафар нест. Мо таи 900 нафар дора моро тамошо мекунанд. Хоҳиш мекунем бинда баъд мега ки ту ина ҳеҷ чизиш намегӯй. Ман ҳозир як чиз ман гуфтам бародарои хуҷандӣ ки манам ҳамун ту касе ки дашном мекуна ку, манам ҳамун хел, ҳамун чӣ хеле ки шумо меге ку, гап ту надорам. Э бача, ба номи Алло ку, э бача, ман мардак бишеда мегум, ба худо мардак бише, хеле гапое ки менависе ку, э бача, мардак бише, шумо видео қатӣ биё, ҳамин гапота бугӯ, проблема надорӣ. Просто ту чун ки мефаҳмӣ, ман ба модар ман я нимол накардам. Ту меброи пад ай модар дашном мекунӣ ё ки наметунам аят чизи дига ку, э ба номи Алло дар пешам бошӣ ку, ай комбайн мегзаронумуд бадбахт. Мардак бишен, э бача не Фарух, Фарухи Нурзод айку ба худо мурдаш ай шумо биҳай. Ба номи Алло ман хоб тарафдори Раҳмонов гапш надорам. Барое ки меброя ба чеҳраи худаш гап мезана бедашном, мардак горе суҳбат бина. Шумо да пишти парда шитагӣ намедунам, на ягон ҷо маълум нест, дашном мекунед. Э бача мардак бишен. Хоб, Мусо. Салом алейкум. Мусо, салом алейкум бифармо. О, Мусо нест. Хоб ё хай Фарух. Бифармо. Анака Алмаз дидӣ ки чӣ гунае ки дашном кард, қард кард. Анами гунае ки дашном мекунад одамои бечеҳра мегӯянд ки ҳози и биза биё ба чеҳра қатъи ма суҳбат кун, ҳами гуфтагии Алмаз бори ҳақиқата дар рӯ ба рӯ гап зан. И Алмаз ба ай комбо ай комбо ай тонго ай бигзаро ма валлоҳи қасам куни хали қиртиш мекунам бо дар як угл ку меравонуша. Ба ӯ очаққувваткунию ба ӯ гуфти Алмаз ки Алмаз ма Алмаза мухолиф намегум, хоинам бугумуш, леки ай даҳани Алмаз ман ҳақоратам нашунавидам. Хоинам боша ҳақоратам нашунавидам. Охи як хеле хоино мебуроен очата фалон, отата фалон. Ҳозир агар гирам пешам кампири очаи 70 солаам биёрам, ҳеҷ кош карда наметонӣ. Лаънатзадаи Аллоҳ. Ҳозир ҳамон бадбахте ки инаму касе аст Алмаз ҳақоат кард, ҳамонро ман бигирам пеш модари Алмази 70 солааш барам, ягон кор карда наметонӣ. Марден буро инами ман тарафдори миллату халқам ва ҷаноби олиюм мебурам, хе суҳбат мекунам ба гап қатъи ҳами Алмаз суҳбат мекунам, қатъи любой тарбиян ба гап суҳбат мекунам. Вақте шуморо зуртон меяд, баъд занталоху ё ки дактуну фалон кунам ё модарта фалон. Э мардак нестен шумо. Ӯ чизе ки шумо дорен, харам дора, сагам дора. Хоб, бародар. Мард ча бурони хе суҳбат кун. Мусо ку бифармо. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ай боро чӣ гап занем қатъи ҳами бародари кепкадор? Чӣ савол бутемша? Бугӯ ки дар Любой савола бите. Кор кунем, мисол ин ҳам чиза бугӯ, яъне кор фақат бугӯ, ягон чиз дига нест, свет нагӯ. Бугӯ ки ягон ҷои кор ҳаста ки ман мефурам бурам кор кунем, меёвад ягон ҷои кор. Лоақал мо натунем давлата чапа карда, через ҳамин Фарух мардум бираванд кор кунанд дар Тоҷикистон. Лоақал ҳамин кори хуб метунем ку карда ба ҳамин миллата. Дауд аму отдел кадра ягон ҷо да чӣ кораи Дауд Тоҷикистон? Ин мардак мегӯяд ки ман ҳаминҷа кор карда судам, ёфта хӯрда судам. Мақсад 5000 дар мармарӣ мегирифтам, 3000 дар Зарзария, дар ҷои дигар. Бифармо, саволаш бикунед, ягон ҷои кор боша, ина бигарде бире ҳама дар Тоҷикистон кор кунӣ. Охи чикор менӣ дар Россия қад азобтон метиҳанд? Ма фаҳмидам, Алмаз уна таксиш кор кардиста уже. Чиз налог меспора? Чанд қа налог меспора? Андоза меспорӣ? Ки чӣ ном дошта ин бача? Фаррухи Нурзод. Фаррухи Нурзод, мешунавӣ? Ман магазин дорум, ягон бизнес мекунам, ягон чӣ мекунам ки налог спорам? Охай ина ҳама брава як кас касе дар стройка кор мекунад, андоз намеспора, мега о созай 100% кор кардистам, лекин андоз намеспора. И чӣ хел мешава ба и давлат беандоз? Ту то магазин надошта бошӣ, бояд андоз натӣ. И бародар ба фикрам ки хай ин ҳами интернети Тоҷикистон чиш мегӯй. Ин интернети Тоҷикистон яки ҳами хеле заифай. Интернетро дуруст бикунад, як ҷои муносиб дабеси суҳбат. Хоб, бародар ки Мусо, бифармо. Як мисол одамо мегӯянд ки э мо дамҷа стройка кор кардистем, ана созай кору бормон созай дар ҳамуҷа. Ҳа чанд қа андоз меспорид? Ҳичи не, андози чи? Мерем ҳаиҷа хонаида кор мекунем, хонауда кор мекунем. Ҳамуам нафарои 10, 20 кас, 30 касанд. Мега зиндагим 100%-ай. О кулли ҷомеаро ту бигӣ, ту як хита фикр накӣ, иҷа ту весь Тоҷикистоно бигӣ ту дар назар. Мисол, ба як маю ту ман бугум, ки о ман мерам як краска мекунам, маляр кор мекунам, 100% ай корум. О бояд як хита фикр накунӣ, ки қуши ҷомеаро бояд мисол чиша бинӣ, уҷа мусафедоянд, кампироянд, ун нафақагироянд, айгиҷо мегиранд, ӯ айгиҷо кор кунанд. Дар ҳамин Россия дар любой ҷо кор мекунӣ, патент матент меспорӣ, ба чӣ дар уҷа кор мекунӣ намеспоридӣ? Дар ҷои адолат? Ё ки барои ҳамун чорта то магазин надошта бошӣ, чӣ надошта бошӣ, ягон дигар ягон кор накунӣ, бояд андоз наспорӣ. Гашти охи ҳам хе кепка дар сарат мондагӣ, ришот утӣ кардагӣ, ягон кори дига надорӣ. Ай иш савол накунем, ай свет савол накунем, ай уш, ай чӣ тара савол кунем? Ту чӣ мармарӣ бира кор кун? О ман мармарида наметавонам кор кардан. Ман мехоҳам, ки як кори соз боша, ки кор кунам, андоз биспорам, рӯзам бигзара, рӯзи фарзандо бигзара, як медицина бепул боша, як мисол ҳамаш дар ҷош боша. О ман мармарии тра чӣ кор мекунам, ки ҳамин рӯз рӯзам бигзара то бега? Ой дар Бале. И дар куҷо туғрӣ мегирад? Кай ман бирам дар мармарӣ кор кунам, бо ду сум пул ауҷа бигирам, барам дар уҷа як бояд як маош боша, бояд як стабильность бояд боша ко дар зиндагии ҳар як инсон, ки ҳамун инсон бифаҳма, ки чанд қа маош мегирад, дар куҷо кай вақт отдых мекунад, ҳамаш бояд қоидаӣ боша. Системи давлатдорӣ ҳамин хел мешавад, беи намешавад дигар хел. Хоб, ташаккури зиёд, бародари азиз. Инҷа чанд нафарҳои дига аст. Манам ростиш 4 соат чи дар барномаем, худоҳофизӣ мекунем. Инҷа шер. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Нағзӣ? Хубӣ? Ташаккур, алҳамдулиллоҳ. Яъне бародари Фаррух биромада, қатиш гап гуфтам, гап мезанам, мулоим хушрӯ. Хай, ака Фаррух кор дорад. Бародарои азиз, бигем, ки бетараф набоша, ҳамун обуна шидана фаромӯш накунем. Ӯро 800 чанд нафар тамошо дора. Хоҳиш мекунем, ки лайкотона бигзоре, бигем, ки обуна бишен дар барномаи мо. Агар бихоҳе, ки мо давом битиҳем, бародарои азиз, бимонем, лайкотона ай 200-та бигзара, иншаалло, ки мешинем, як 2 соати дига суҳбат мекунем. Не ки хеле хуб. Агар ки 600 кас буд, на хуб гап занем, а мегӣ озӣ? Бале. Ана хуб, ё дар рости гап чанд тема, чанд мавзӯъда гап заданем, намедонам, ай кадомаш сар кунам. Ҳами кадимеш маҳқилта аввалиш суҳбат, ки бародари азиз, бигем. Ҳамин бародар гуфт, ки дина мавзӯъ буд, ки чӯ ҳамин зиндониё ҳамаш одамои донишманд дар зиндонанд. Хуб, мавзӯъ буд. Ана нигаҳ кунед, ки ҳамин одамое, ки дар зиндонанд, умуман дар куҷо таҳсил гирифтагианд? Ҳамаш бисёр дар хориҷа озод хондагианд, ғайри коммунистӣ хондагианд, дар Эрону Арабистону Сурия ҳамҷо хондагианд, озодона хондагианд, дониши пурра доранд, фаҳмиши дигар намуд фаҳмуш доранд, фаҳмиш доранд нисбати мардуме, ки дар давраи коммунистӣ хондагианд. Анаку мардум, ки вақте ки бесаводанд, мардум дар ҳамин мактаб хонданд, дар ҳамин мактабе, ки Раҳмон сохтагия, дар ҳамин программаҳои ҳамин қатӣ сохтанд, ки савод надоранд. Ана баи бародар мегӯяд, ки чӯва дашном мекунанд. Охе, ҳамун ҳамроҳои худ дар ҳам мактабое ки хондагианд, ҳамин хел дарс ёд гирифтагианд, ҳамин қа фаҳмиш доранд. Агар якум ки ҳамин адабӣ гап задан, ин яъне ки айрӯи одоб гап задан, хуб маъниш одоб, одоба дар мактаб нишон метиҳанд, мардум дар мактаб ёд мегиранд. Вақте ки дар мактабо намехонанд, муаллими соз нест, одоб нест, ҳамин хел мардум шидагианд, дашном кардан мегиранд, ҳамин қадар дашномҳои баде мекунанд. Айрӯи ҳамин дашномҳои ҳамино нигаҳ кунед, ки мафкураи ҳамин инсонҳо чӣ қадар тараққӣ дорад. Хуб, ана агар мардум ки ҳамин хел мисол мафкурашон ҳамин хела, мо чӣ хел ба кадом роҳ мо метавонем ки ин ҳокимияти бадбахта ина яктарафа кунем бо ҳамин мардум? Биё, Алмазҷон, бародари ма, сар мекунем а як чӣ, на ки фаромӯш накун чизе ки мегӯм. Мумкин мехостум баъд занг занам, гирифта нависена, ҳозир гап мезанам, камтарша гап мезанам. Биёен, сар мекунем. Ҳамин бачаҳо мегӯянд, ки чеҳраи кушод, чеҳраи вай қатӣ гап занем. Ино ая ҷиҳат хато мекунанд, ая ҷиҳат дуруст мегӯянд. Хуб, нигаҳ кунед, чеҳраи вақте мегӯянд чеҳратонро кушоен, гап занед, якта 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 мекушоянд. Чӣ кор мекунанд ин одамо? Оста оста барҳам хӯрда рафтан мегиранд. Ҳозира аҳамиятам наметаҳам, ба фикрам, Россия ҳозир парвои чеҳра надорад. Ана ки чӣ кор карданд дар кор? Командаи шумо мисол бояд 100 одам ё ки 500 одам тайёр кунӣ, ҳамаш бигӯянд, ки мо чеҳраҳомонро мекушем. Ҳамин 500 одам, 500 кас шид, бигӯ мардум 500 кас шида, чеҳраотонро кушоем, ё ки 1000 кас. Ина ман барномамда 1000 кас дорам, ки чеҳраша мехоҳад кушояд. Вақте ки як якбора ҳамин 500 каса сар додем, ай Маҳаммад Иқбол 500 кас сар додан, ҳамин чӣ хеле ки як якбора мереза, дига тамом, ин ҳукумат дига тоқат намекунад. Шабу рӯз дига барнома мекунанд, кадоме чеҳраша кушод, худаш барнома мекунад. Ҳамин умуман нигаҳ кунед, рӯз мегӯянд ай Тоҷикистон, ина ки асосан мардум оз дар Россия, ҳозирам дар Россия, агар пеш 3 миллион буд, ҳозир хай 2 миллион дар Россия ҳастам, хел тахминан. Бале. Значит, тайёр кунед ина мисол, чӣ хел гум, гӯем ки ҳозир ман мисол ина ман менависам, кадоме ки менависам, ки ман мисол тайёрам ба чеҳра. Вақте ки шумо мегӯем, ки мисол мана 500 кас шуда, чеҳра қатӣ як ҳафта ҳар рӯз барнома карда, ҳамин 500 кас гап задан мегиранд, ҳамун Раҳмонов, ҳамун ҳукумат сарша гум мекунад. Ана ӯ вақт шумо вақте ки одамо чеҳраҳошона кушоданд, бо ҳамдигариш ва муросо мекунанд. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Иншалло, ки охири барнома буд. Дар барномаи оянда иншалло, ки суҳбат мекунем. Ростиш мо 4 соат Фикри мара ҷавоб ки ақаллан ами гуфтӣ, ки мехоҳам гап занам, на ки ами фикри мара ҷавоб ти. Не, бародари азиз, нигоҳ ки мо 900 нафар тамошо дошт, мо 200 дона лайк карда натонистаем. Баъд мисол чӣ 4 соат уже гузашт. Ман барномаам, ҳадафам, бигем, ман қариб як рӯз пас барнома дорам, бигем, ки 2 соат басай, не ки дидум, ки мардум буд, мардум суҳбат кард, бигем, ки истодам. Не ки ҳам мардума хоҳиш мекунем, ки бародари азиз, 900 нафар, 900 чанд нафар тамошо кардам, имрӯз мо 200 дона лайк карда натонистем. Ба ҳамин хотире ки мегӯм, ки биё ака. Нашид ҳозир 200-та? Ман ҳайрон мешавам, ки занг мезанем, набошад. Хоб, занг бизанем, иншаалло, суҳбат мекунем. Худо нигаҳбон ту, шер. Хоб, ин ки чӣ ном доштӣ? Муҳаммад Иқбол ҷуръат, ман тра гуфтам, ку тра ман қабул намекунам. Мо дар барномаи оянда меёй, бара бипурс, ноҳияи Қабодиён занг бизан, ягон шиносат бошад. Бозам як бор дига мегӯмад, ки аёдат нарава, бу ки Восиифо киянд, Ҳоҷӣ Одина Бригад кияй, чӣ саҳм дора дар ноҳияи Қабодиён, баъд биё гап мезанем. Ғайри ин сурат, худо нигаҳбон то барномаҳои дигара. Хоб, мардум, бозам як бори дига ҳаматон ташаккурӣ мекунем, ки касоне ки дар барнома иштирок карданд. Касоне ки лайк гузоште, дастотон дарк накунад. Касоне ки обуна шиде, худо нигаҳбонту боша. Чӣ гуфтаниям, бародарои азиз? Мо иншаалло ки бозам мо ҳар як рӯз пас барнома дорем, бо мардум мехоҳем бубурем, суҳбат бикунем. Ҳадафи мо сарҷамъии ҳамин миллатай, мехоҳем ки як коре бикунем. Дида суде ки ҳар мухолиф ба худаш як кор карда судай, бояд моам саҳми худмона бигузорем. Мо дар дохил бояд яда корай, ҳамун корҳоро бояд бикунем. Мутаассифона, ай шаҳру ноҳияҳо ман одам мехоҳам, ай ҳар шаҳру ноҳия, на ин ки аз марказ, на ин ки ай вилоятҳо, ай ҳар шаҳру ноҳияҳо, ай 20 ноҳия зиёд мехоҳам. Одновременно як кора бояд бикунем, ки Раҳмонов бигем ки биҷунба. Ба ҳамин хотир бетараф набоше, бародарои азиз. Охири барномаай. Худо нигаҳбон, то барномаҳои оянда. Салому алайкум.